Салому алайкум, бародаро. Салом, салом, биги дега. Гап нест, Алишер ака. Салом, Фаррух. Шеф 007, салом, салом, Бейрут. Э, гап нест, бачаакои оша. Ака, ки ҷудаи Тоҷикистон, бра, дар Тоҷикистон, коля, бра. Бале, бра. Салом алайкум, ва алайкум ассалом. Салом алайкум, чӣ гап инҷа, ака? Салом алайкум, салом алайкум, брат. Салом алайкум. Ҳама каса салом, бачаҳо, бигин бела. Гап нест, бела мегирем, дега мегирем, любой чира. Москва камён. Иншаалло ҳаракат мекунем. Кунам рӯзиҳо бигзара. Салом, родной. Ғарибача, салом. Ака, ҳами канали моро я реклама накардӣ, Тоҷик ТВ. Ина реклама кардестем, бародаро, ҳами Тоҷик ТВ да бидроен. Салом, Шеринар, салом, брат. Путь к истине, субҳоналлоҳ. Салом, салом. Ака, сози хубӣ, шукри Аллоҳ. Биё Россия, баҳор. Шед гап нест, зеби худат, ака, ҳамиҷа буд. Иншаалло, бачаҳако, мебиём. Ака, чӣ хела? 100%, брат. Салому алайкум. Бародаро, яду видеое ки мо маҳкам кардем, яду бародарое ки инами сума мақсад додагӣ набудан, сума додам, братано, мақсад фикр накунем, ки ягон гап, ягон хабар. Ҳами аввал ваъда карда будем, ки касе сума баргардонам, видеоша мақсад удалить мекунем, барое ки кори мо мекунем ба хотири просмотр, ба хотири чӣ нест. Кадом видеое ки маҳкам мешавад, значит, ӯ сума баргардондага. Дар офтоби ватан решот сӯхта. Врачка қариб сирх шида. Сирх буд ку, ака, ака баром. Салом, акай Фахриддин, зинда бошӣ, ака. Кай ки ман эфир кунам, ҳамин ака медуря натури. Гап нест, барои лайкотонам, барои дастгиритонам гап надорум ба худам. 106 кас дар эфир. Чо кардӣ? Салом алайкум. Ҷумъахон, салом, ака. Чодаи Тоҷикистона? Салом, акаҷон, Наврӯзӣ муборак, акаҷон. Салом ба шумоям, бародарои ғариб. Айроҳо, чӣ гап нест, акаҷон. Ҳозираш дар ягон гап нест, ай бачаҳо, барои чӣ ки ин ҳами худам лично дар аэропорт будам ҳамин рӯз. Ягон гап нест, ай мегӯянд, ҳеҷ кас ягон маълумот надорад ҳозираш да. Бародари тоҷик, гап нест, ай канали ҳамин бародарам баъд дастгирӣ кунем кам-кам. Айнои мо, Коля, брат, хизмат мекардем. Ватсап да навис, братҷон, любой кас ҳамин комментариҳо да ҳастай номерои ман. Акаҷон. Салом, ака. Салом алайкум, бародар. Як бор дигар салом алайкум барои бародарои нав дуромадагӣ. Гап нестай, барои дастгиритон. Бизанен шата катия, поча катия, даст катия, бизанен лайка. Канали мода дуроем, бародар, сека таҷик. Ҳамин канали братчикаам дастгирӣ кунен, сека таҷик. Приколои нағз мемонда. Салом алайкум, бародар. Умедворам, хуб ҳастӣ. Худо ба шукр, шерои Аллоҳ, хуб ҳастам. Салом, Коля, ма адресҳои ҳамун эшоне ки дат кадай ку ча бояд оператсия кунам. Ватсап да нависем, брат, ҳаминҷа як гапи соз занем, ҳамин дилмон нагирифта, ҳамин фақат ки дад тоҷик тоҷики худмона тоба кардан худам. Ждать вообще дига, худат вообще дигае, ака. Гап надорум та, шери нар, гап нест. Сози тенҷен, ака, шукри Аллоҳ. Ака Расул, салом, ака Комрон, созӣ. Қишлоқо тенҷа, қишлоқо 100% ай, Усмонов. Дина дар қишлоқ будем. Мастин. Ма Маҳсити. Ман ҳеҷ нафаҳмидум гапи хита, брат. Барои савоб мондагӣ ҳазор раҳмат, Комрон брат. Э бача, ака Ислом, нагӯй хали, брат, ҳама сада. Бисёр одаморо худо ба шукр дастгирӣ кардем, ина нашад, леки моро дастгирӣ накардан. Яду бародаро видеои моро савоб шиста намондан. Ака Колия, салом, дар кор дар кой дар Тоҷикистон Амин Ашуров, брат, дар Тоҷик зинда бошӣ, аз худо талаб мекунем. Гап нестай, братҷон, гапто надорем. Коля, дар кори, брат, кидатмон. Ватсап да партоем, шерунар, ватсап да партоем, иншаалло зангшон мезанем, корбуд меша. Ина номерои ма, ина инҷа да ватсап дорам: 929 614 4 0. Ватсап да навис, Али, деҳатон дар куҷое, брат, ман надонам. Ҳамин видеош боша, партоян, иншаалло. Хай, ягон гап чап мекунем. Ман ҳамин эфира ба хотири як бародаре, ки ҳамун як духтараки инвалида съёмка карда будем, як адрес дода буд ба нишаи скорый Қамариддин гуфтани доктор. Ҳамун духтараке, ки рост наместод, ба худо, ман худам гирифтум, ҳамун духтарака бурдум. Ҳазор раҳмат, бародаро, ёрдами шумо бениҳоят расид. 2,5 ҳазор сомон ҷамъ шуд. Мақсад, худтон медонем, ки 2,5 ҳазор сомон ҳам ҳичи намешава. Аммо апам омад, гуфт, ки додарҷон, 2,5 ҳазор сомон ҷамъ кардем, биё ҳамира худат. Мақсад, адресҳои ҳамун духтара ман додум шона, як бародар нависта буд. Ҳамун бародар агар ҳамин видеоя гӯш кина ё ки ҳаминҷа боша, ватсап да нависа, иншааллоҳ хатиш бо чақчақ любой хизматша буд мекунем. Ҳамун духтар ҳози қариб раҳгардон шуд, бародаро. Пеши ҳама духтар бурдем, як курс лечение гирифтем, ҳози ду курси дига монда. Агар комида дар кор боша, иншаалло бо як видеои дига мекунем, ҳамура мемонем. Бибинем, ки духтаре, ки рост наместод, меқабидемша, рост истода наметавонист, ҳози худаш рост местад, ай хона ба хонаи дигара мерава. Ба худам, дар қудрати Аллоҳ, ҷону номеро наам болоро бубин, ҳастай, брат. Ҳози як минут, брат. Намешава, ака, ба худо, медурам болои. Пожалуйста, удалить время, заблокировать, добавить меня. Ина добавить кардам, ака. Аввал да нашид босуш. Ҳама каса лайка буҷиқем пешакӣ, раҳмати калом. Гап нестай, барои лайкотон зинда бошед, 100-та лайк шуд, хичам. Гап надорум. Акай Комрон, зеби ютуби да, брат. Усмонов, гап нест, Шерина, раҳмат. Коля, зинда бошед. Зинда бошед, бачаҳо, зинда. Акай Коля, ҳамун Ленаботӣ пула надод. Ленаботӣ пула дод, хостем видеои ҳамонро заблокировать кунем, ҳамун рӯз додак, занаш ҳақоратҳои безеб кард, ба хотире ки хичам тоҷикае, мақсад тоҷико хе ман видеои ҳамонро накардам. Баъд яду бародаро айдрин зангм задан, илтимос карданд, ки ҳамон видеоро удалить накар. Бениҳоят ҳамон видеоро ҳамо тамошо мекунем, мақсад, дига бари ҳамон хотир нек удалить накардем ҳамон видеоро. Буги лайк, ака. Фати, гап нестай, брат. Ютуба лайк месавзона, бародаро, ягон вақт хафа нашавед вақте ки ман мегӯм лайк монен, ягон ҷои мушкиле надора. Як секунда кор ҳам хея лайк монден, ягон мушкиле надора, ба фикрам. Акай Коля, Москва меой? Акай Коля, кай Москва меой? Иншаалло, братҷон, иншаалло, ҳамин наврӯзиҳо бигзара ку, як ҳами бибинем, кани Рамазона ё дар иҷа, ё дар оҷа як бало мекунем, иншаалло мезгаронем, ҳаракат мекунем, ки бирем. Салому алайкум, дядя, номерота. Номеро ҳастай, братҷон, ҳаминҷа да ин ҳамин видеоро тамошо мекунӣ, номерора гуфтагем. Акай Фахриддин, як бор дигар номерора навис, бисёр баъд пурсидесам. Ина акай мо навистак дар поён чил нол ина бародари тоҷик 926 614 4 нол. Фақат илтимос, бародаро, соатҳои 3-4 шав нанависед, занг назанед, илтимос. Салом, ака, аз Екатеринбург. Зинда бошем, бачаакои Екатеринбург. Ака, сози, хубӣ? Як бор дига салом барои бародарои нав дуромадагӣ. Гапто надорам, 128 кас шидем. Иншаалло, ки дастгиритон то ҳозира буда. Гапто надорам. Душанбе да, ака, номер ҳози партифтем. О, бародар, Тоҷикистон, ина номеро. Салом алайкум, ака, сози, хубӣ? Саломатиёт хуб, ака, чӣ ҳол дорӣ? Шукри Аллоҳ, хубум, брат. Дядя, ма Шамилум. Шамилҷон, салом, родной, ай Доғистон. Ака Коля, ай рӯзе ки ай Москва рафта, боду ҳаво. Гап нест, иншалло, меоем, боду ҳаво соз мешава, брат. Дилшод Айдаров, салом алайкум. Лайка биқаб, бача. Э, гап надорум, бача. Ча ҳами ба фикрам ҳозир 145-та лайк шид, 130-та буд, 15-та лайк ҷиқиди. Чи яке ябора биги лайка. Ва алайкум салом. 130. Салом алайкум, ака, ягон гуфтӣ нест? Мекунем, иншалло, агар дар кор шавад. Чӣ гуфтанӣ будум, бародаро? Агар розӣ бошен, я бародар дина занг зад, мега: «Ака, намешавад, ки ҳамин мисол ина Эдуард Бил мекунад ку, мақсад меравам, бачаҳо да сум метаҳанд, каси 100 тарҷума мекунад ё 50-та. Агар розӣ бошен, авхалӣ кина». Я бародар мега: «Ма ба калам мегирам, финанси биша, мақсад авхалӣ ролико кунем». Шумо розӣ бошен, мекунем, бародар, чизе ки шумо бигӯед, шумо гуфтен, гап нест. Ассалому алайкум, брат, як история кунен, ҳамин канали моро подписаться кунем. Гап нест, постепенно, постепенно мекунем, брат. Як каса вақти сообщество кардем, сразу наметавонем як кас дигарро сообщество кунем. Агар шумо розӣ бошед, мақсад ҳамхали видео кунем. Ака, дар куҷо шудӣ, ёд кардем, ака Ҷаҳонгир. Гап нестай, бародар, раҳкайҳӯй мешавад. Ҳамин рӯз гуфтестам ку, бародаро, аэропорт будем, номаълум аюзи, ҳеҷ ка намедона. Ҳамин савола, ки раҳ кайҳӯй мешавад, касе чизе мега, ора бовар накунем, то раҳҳӯй нашава. Мақсад, бовар накунем ҳеҷ кара. Меган: «Биё, мо раҳҳӯй мекунем, хе сум метиҳем, мегузаронем». Мақсад, бовар накунем. Заза, гап нестай, брат, мо розием. Гап нестай, розӣ бошен, пага, иншаалло, ё ки пагаи дигар видео мекунем. Ягон бародарах, мақсад, ягон 100 сомонаш метиҳем, агар 100 тарҷума кунад. Комиш ки 100 тарҷума кард, 100 сомонаш метиҳем. Салому алайкум, худо чӣ кора? Зокир Кадиров, брат, нафаҳмидум мақсади гапи хита. Акаҷон, номерота бите. Э, ака, куҷодаи ӯзӣ? Розием, розием, ягон пранк боте ҷи мешавад. Мо вақте ки задавать кардем, бародаро, пранк, мардум ҳафтоду чанд фоизаш гуфт, ки накунем. Накардем. Ҳамин хотир пранкҳои бениҳоят жёсткий буд, накардем. Мардак бурем, бародар Коля, дар паноҳи Худо бошӣ. Ака, номеро дар кора. Биё, ба хотири ҳамин садам, браҷон, 929 614 4 та 0 номерои ватсапам. Салому алайкум, як самакум, илтимос, бара чанд кас ба илтимос кардан накард. Салом, Муҳаммадҷон Маҳдиев, ман нафаҳмидум гапи хита. Ватсап да навис, як чӣ кунам? Я спринтер, я съёмка, чӣ маъне дорад гапи хита? Ман ҳеҷ намефаҳмам. Раҷон, як хизмат кунем, история кунем. Э, бародарои азиз, охи мо ҳамара наметавонем як ора история кунем. Ӯ бачаи Файзободӣ чӣ хел кард, ака, модарша надида? Бародаро, чӣ хеле ки хитон диден, як хеле хай бо неправильно навистем, ки мақсад ковера навистем, ковера навистагем, ки мақсад модарша встречать кунӣ рафт. Ягон чиз дурӯғ навистагӣ нестем. Мақсад, натури модарша встречать кунӣ рафт, натонист, охин депортатсияш кардам. Иншаалло, ман худам Москва биём, айдуми корҳои аввал мешавам пеши ҳамин Андрей Малахова. Ягон жди меня, онҷо рафта чӣ кардан дар кора, чтобы очаш биёяд. МИДи Тоҷикистон мера, иншалло, ҳуй мешава, ака. Да Тоҷикистонем, бале, ҳазор кунем ҳамун. Ҳазор кини аҷумани оле ҳами садша занам, басай, братан, ҳазор та куҷо мезанам? Салом ва алайкум, Коля, коро чӣ хелай? Акай Рустам аз шаҳри. Ва алайкум ассалом, акай Рустам, зинда бошӣ, акаҷон. Салому алайкум, 128-ум лайк. Гап надорум, гап нест, 180-та лайк шуд, брат. Аз Қазоқистон салом, братҷон, бародар дар Қазоқистон салом додиса. Э, брат, ман дар як подход 300-та мезанам. Охи, ту мезанӣ, брат, оли бинин, агар пага, агар ё Аллоҳ насиб, Худованд розӣ боша, пага видео мекунем, бисёриш наметавона аҷуманӣ зада. Э, брат, ман да ака Исора ай киҷо меша? Ай дара Алмосӣ, брат. Ака, ҳамин лайк биё монда, ҳасан набоша, 100 лайк демона. Гап нестай, худада зинда бошӣ, брат, саломат бошӣ ҳамеша. Гап нест, брат, туам саломат бошӣ. Конечно, дастгирии шумо дар кора, ки актив намура, брат. Инаби 121 аз 2-2,5 ҳазор одам камш дамедрома. Ай ҳамат хоҳиш мекунем, ҳам видеоя кам кам поделиться кунем, брату. Салом аз номи бачаҳои ғариб, ҳаматон да салом, шер бачаҳои ғариб. Номерота бите, Коля, хела бад надидемад, ёд кардем, Худо ёд. Гап нестай, зинда бошӣ, бародарҷон, Худо тураам ёд куна, брат. Худум агар нами ҳози дар кор шаб 50 та не, як 30-та мезанам, брат. 10-та, 10-та чия? 30-да дуромадам, Илҳом ака, намедонам, акай додари 30-да дуромад. Салому алайкум, ака Коля, номеро дар кора. Ина номеро айнаи бародари тоҷик навистеса. Пирри хоная шеринар, худат биёӣ, худат бибин, бигирӣ, халид через ягон кас накоз, ҳеҷ када бовар нестай ба худум. Мардуми худмон меран ҳамунҷа сума мегиранд, бо суми ҳам мардума наметавонанд. Дигар хона да як ҷуз инам дар Москва и кор шудага, як қисса ози нақл мекунам. Хонаи апашка, хонаша фурӯшӣ мемона, 1,5 миллион да 500-ша метиҳанд, дар дасташ мегӯянд, пешакӣ метиҳанд, мегӯянд, 1 миллион ай Тоҷикистон метиҳем. Хонаи бечора мегирад, дар номи баён мекунад, тамохе кидад. То ҳозир аз суду суд бозӣ дора, ҳеҷ кор карда наметавон, барои чи қонунӣ гирифта агар хонаи дасташ. Салом, бародарҷон, дар бораи Тоҷикистон бор мебара, як гап мезадӣ. Ду камазист ҳаромҳа, чор мошин бормо нарасида, як кӣ боша вай, братан? Ҳами ман як бор ҳами акаи Ҷумъахона чӣ кардам, бори ваям бениҳоят дер расид. Ай ҳамад ман лично худам бахшиш мепурсам, бародаро. Ман худмам бор роҳӣ карда будам да ҳамо ака, бори ҳамоам дер омад, бениҳоят дер омад. Бисёр будам бародаро, ки ада ҳақоратҳои безеб мара кардам, бо хай занг задам, бахшиш пурсидам, ба хотире ки натури борошон омад. Бари ҳамин ман дигар ягон каса рекламаи ҳамин бор намекунам. Як бор нито мешава, як чӣ мешава, мақсад дар бало мемонӣ, якдигарфаҳмӣ нештай байни тоҷикои худмон. Да ай Гулдара мешавам, брат, Гулдара фаҳмидагӣ? Ёвон меҳмонӣ рав, акай Комрон. Гап нестай, бародарҷон, кадом ёвонее ки нахе занг зана, гӯ, ака, биё меҳмонӣ мерем, о чи ягон ҷои чизеш нестай, брат. Салом, ака. Ман яду бародар дорум, ака дорум, аёвон ман дар Москва, мақсад мебуд, занг мезад, мерафтем, чуба намерафтем, брат, ёвон. Салом, ака, корои ӯ духтара 250 000 ша гирифтан чӣ шуд? 50 шароӣ кард, ака, иншаалло, то 5 моҳ, то 10 моҳра ваъда кард, ки 50-и дига шароӣ мекунам. Мақсад, рӯи бакала гирифт, 100% қасамҳои бениҳоят безеб хӯрду ака. Мақсад, ҳама тенҷ мешава, иншалло. Ӯ акам гуфт, ки яду проблема шидаша, на самом деле хай якдигарро фаҳмидан дар кор. Ака, 700 000 кор кардем, наметавонам ёрдам мени бигириш. Ҳозир дар Тоҷикистонам ҳаста яда акои серьёзный, ки меран, мегиран, метавонан. Ватсап да биро, иншалло, бародаро. Ака, барои блогерои қуморбоз як видео кун. Э, бародарҷон, садҳо бор гап задагем, садҳо бор гуфтагем, ки мақсад, ҳамин чиз ҳаромае, не ки халқи мо намефаҳмад. Лучше халқа гап задан ҳар кора, ки бозӣ накунанд. Мақсад, ҳозир ман як хидм гап мезанам, миллион тай дига блогера мехезад, дар пишти ман гап мезанам. Мақсад, ака Қубодиён бира меҳмонӣ, гап неста. Бачаҳои клуб да гап надорум, файрод карда будан, рафтем, бародаро, клуб. Ака Коля, агар шиноси азер дошта бошӣ, айказам, брат, бахшиш, нома задагим. Маънаи гапта нафаҳмидим, ше на, лучше ватсап нанавис, брат. Э, гап нестай, барои лайкотон гап надорум. Бимонен, лайка кадоме намондай, бимонен, истоби дига бародароам бибинан. Акай Коля, моам саломат. Акай Коля, момам салом дега, зинда бошам, омад. Ака, рӯз то рӯз конкурс да зиёд шудааст. Барои чӣ ки бародарои мо бисёрш бозӣ мекунад? Охи бисёр рӯз даже буд, ки подписчики ман буд, ту гуфт, чӣ кор дорӣ? Гуфт, ман дига баъди ҳамун кордор нашидам. Ту чӣ кор дорӣ, мегӯяд, ҳамун мо чӣ кор мекунем? Мақсад, сахтшон мераса, вақте ки мегӯӣ, ки накунен, ҳамин бозӣ ҳаром, ҳамисол сахтшон мераса. Бо салом алайкум, манами чои Ваҳдат, зинда бошем, бачакои Ваҳдат. Салом алайкум, ака Коляно. Номерои ватсап ина, братан, навистестай. Не, ака, бародари тоҷик, бениҳоят бародарам, ба худо хизматӣ бародара, любой вақт дабар монай, менависам. Мақсад, любой хизмат шуд, ҳамин бародар дамбурои хизмататона буд мекунам, иншалло. Ака Коля, Раҷаб саломат мега. Раҷаб, зинда бошӣ. Номерои комон. Салом алайкум, сози, тинҷи, ака Коля, меҳмонӣ ё не, брат? Хондем ку, брат Муҳаммадҷон. Ватсап да каси личный гап дора, ватсап да нависен. Шерои Алло, хуб, ганда, 127 кас навистеса. Ака, якта блогер ба номи Бохтар мегӯянд, куштанд, ҳами роста? Паронда буданша, фаҳмида будум, брат, намедонам, мурд, намурд, намедонам. Ака Коля, салому алайкум, брат, сози дига ҷои шерина Тоҷикистон. Ака, ака, ҳамеша Тоҷикистон даем. Шери Алло, салом як бор дига барои бародарое, ки нав дуромаданд. Брат, як бача кидать кардем 40 000, ду касем, ватсапша дорем, як сол шуд, имрӯз пага кадомира ки кидать мекунанд, бачаакои нами любой миллат, фарқ надора ӯ чӣ миллатай, барои ман коми набоша, суратша дорен, доказательства дорен, ки ҳаваи натури қарздора, суратоша бигирен, ша мебурорем, иншаалло, худиш мада мебурояд. Салом, ака, Москва даин бародар тоҷик Матин, чӣ дар кора ҳақорат мекунӣ, шери на? Ҳозир ҳамун тура ҳеҷ чӣ нагуфта, ту мехези, ҳамонро ҳақорат мекунӣ, бра. Айби хитона як хел ҳами ака ҳақорат мекуна, хуб мекуна. Ма қатъи ҳами ака, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, ҷанг шидагим, бо ин ҳози ҷура шидагим. Ба кадом хотир? Ба хотире ки ҳами ака ҳақорат накун, мега, хичо сар мекуна натури ин ҳами. Ҳозир чун чӣ менависӣ, братан? Накунен ҳақорат, бача, як мардакои калон калон. Ягон давлати рӯи дунё дар ҳақорат неста, беғарзи Тоҷикистон. Адреси ҳамон мошенника наёфтен, илтимос, акаҷон. Бародар, Ӯ мардак худаш занг зад, нангу номус, ҳамин любой ба нангу ба номус. Ин ози я мошенники дига, я занак дар Питерай, ҳамин рӯз мо да буровардан, суратошона роӣ карданд, ки акаҷон, илтимос, ҳамин видеоша бурорен. Ӯра занг мезанем, пешакӣ мехоҳем огоҳ кунем. Ӯ мегӯяд, чӣ коре мекунем, бикунем. Беномусш бисёр. Ӯ мардак ба номус ки буд, занг зад, суми авпашкара мақсад ба кала гирифт. То панҷума, иншаалло, сума мепарта, видеоам мо гирифтем. Салому алайкум, добрый вечер. Рустам Рус, добрый вечер, салому алайкум, брат. Ака, 700 000 кор кардем. Ватсап уна поёнда бибин, инам поёни навистагӣ худда саршо зуру номерои ватсап ҳастам. Чӣ факт, доказательства дор? Ягон видеои ма то ҳозира бе факт, бе доказательства буромадагӣ неста. Тоҷикҳо ҳама ҷода бошанд, ҳақорат мекунем. Пешаи ҳақорат семьятона фикр кунем. Рост мегӯяд ака Алиддин Латиф. Ба худо, бениҳоят ҳақорат дар ҳамин халқи мо ҳастай. Алҳамдулилло, ҳамамон мусулмонем. Чӣ дар кора ҳамин ҳақорат? Любой кас метавона ҳақорат карда, любой зот. Бародар, ҳамун мардак буромад, худаш мо дар алоқа буромад ба худам, ки ака, ман мақсад вазъиятам безеб шида буд. Инам ман мисол ҳамин панҷумда кори ҳамин апашкара буд мекунам, тамом. Мақсад срокшам ҳамин 10 рӯз пас гуфт, ака, буд мекунам 10-15 рӯз пас. Шернари, брат Диловар, гап нестай, Шернар, зинда бошӣ. Салому алайкум, ака, Фархор меҳмонӣ биё. Абдураҳмон, гап нестай, ватсап да нависен, иншаалло, мерем. Фархорам клуб файрод карда будан, рафта будем, як додархон гирифтем, як додар, додархонам нагӯяд, додарҷонам гӯя меша. Барои чӣ ки илтимос, ака, хонаро, илтимос, акаҷон. Ба рафтем, хонашон рафтем, ӯзам ҷодай мумкин. 24-ум хирманак дар Наврӯзӣ биё, ака. Ватсап да навис, иншаалло, Алишерҷон, брат, мерем. Кори ӯ занак ҳал шуд, намебинем, видеора гирифтем, брат. Кори ӯ занак ҳал шуд. Аммо ака, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, қасам хӯрд, ки мақсад то панҷума ҳал ай корш. Короче, худаш алоқа да буромад, одаме ки набуд. Ака, мусулмон мегӯем, не ки ман 24 солаем, калону ҷавонша сухан. Рост мегӣ, брат, медонам, ман худман як хеле мардак ҳам нестай. Ӯ ҳақорат мекардагиё, ӯ тоба кардам. Мардак, мардакам мега, ман тура хали мекунам, ман тура хали мекунам, ман тура фалон мекунам. Нахо, мардак, мардакам хали бикунам. Ҳамиҷаам коля, брат, клуби бача, зинда бошӣ, зинда, шери нарм. Туй дорум, ака, миёй клуб. А бача, чӣ ба намерем? Боши, шери нар, ба пеш. Акаҷон, созӣ, хубӣ, биги лайка. Россия намеёй? Мерем, чӣ ба намерем? Гап нестай, барои лайкотон миннатдорум. Ба худо, ганда ёдтон карда будум, хеле хурсанд шудам. Занаки мошенника, иншааллоҳ, видеоша як ду рӯз монтаж мекунем, ай пешон як бор дига мегзарам, видеоша мебурорем. Ӯ фақат чӣ мекарда, РВП мекарда. Э, бародаро, як бори дига бо мегум, то кая мо ҳамин хел мерем? Ба худо, як камтарак ҳушёр шавем. Як хеле коми мега, ман РВП мекунам, данг 40 000 рафт, данг 30 000 дар картаи ӯ мепартем. Ҳамон қисмтон бисёр шудага. Як сухана ду бор навистем, чӣ ба намехонӣ охир, братан? 128, 140 кас ай мақсад, ама ӯ суханҳоро успеть намекунем. Ҳамон апам чӣ шуд? Ба сари тоҷики худшо намехезам, фақат ай пушти экран номер мепурсам. Ака Алиддин, на, худат як гапҳои хуб задӣ боз. Чун чӣ гап задисти, ба худо, ба сари тоҷики худшо намехезанд, фақат барои чӣ ки тоҷики худмона дигар миллатҳоро, ба худо, як бор занг мезанем, мегӯем, брат, инам хе навхали ошибка кардагӣ, инам хе мега, хорошо, мега. Отправлю, мега, я ему должен на самом деле, мега. Сразу мефаҳманд дигар миллатҳо, тоҷикҳои худмон бисёрш намефаҳманд. Ҳамун занаки тоҷик шуд. Салом алейк, брат, как ты, как здоровье, жизнь, как настроение? Всё нормально, всё хорошо, брат, спасибо огромное. Акаҷон, биги лайк, ай Данғара. Зинда бошед, зинда. Лайкҳо айнои бачаҳои Ваҳдат, брат. Гап нестай, бачаҳакҳои Ваҳдатам гап надорум, подписчиком бисёр ай Ваҳдат, ай Данғара, ай Кӯлоб бениҳоят бисёра. Салом айнои бачаҳакҳои Ҳисор, Ҳисори Зарнисор. Ассалому алайкум, брат. Номерота бите? Акаҷон, биги лайка, ай Данғара, айноми лайкҳо. Салом, братина. Гап нестай, брат, салом алейк, созӣ, ака, як чӣ пурсам, як ҷода кор кардем, 1 миллион монда, видеои шуморо дидем. Ватсап да ина, брат, ина номери бародари тоҷик. Ватсап ма навистестай. Бо мегум, ака, факт, доказательства дошта бошӣ, ки дар ҳақиқат ҳамон қасумай, ӯ 1 миллиона, 5 миллиона, чанд миллионе боша, иншааллоҳ ҳастанд бародарои ма дар ҳамин Москва, меран, мегиранд, метиҳанд, иншааллоҳ, аввалаш Худованд. Салому алайкум, брат, як украинец ай ма қарздора, телефона ҷавоб наметиҳад. Суратоша дорӣ? Номерои ватсапш кати парту сурат суратош чӣ чизе дорӣ, Коля? Ёвон ним биқапад мекушад. Хай, Али братҷон, салом. Аввалаш ҳамин рӯзи ман буд, чида боша, ҳамун маро бикуша, ман розиам. Акаҷон, ман просто навистам, ду тоҷик гап мезанам, ба ҷои ором шида номер пурсак мекунам. Аҳамият нате, Шерина. Зинда бошед, зинда. Зинда бошед, Ҳисор, гап неста. Акай Коля, ҳамун конкурс кинора мегум, бифаҳмоншона. Конкурс кинора не, ҳамин мо бояд бифаҳмем, ки ҳамун конкурс ҳарома. Чизе ки ҳарома, мо накунем бояд. Миллион кас инам ҷавзи менависа, ко яка моро фаҳмон, мебинӣ, худиш бо билет дора ба худо. О, бача, лайка биқабайнои бачаҳои Ҷиргатол. Зинда бошен. Карточка чанд сом шид, агар Ҷиргатол да Ҳисор да 4,5 сомони қимат. Якамтар раҳм кунен гу. Салом аз шаҳри Питер. Ва алайкум ассалом. Номер мепурсем, бародарон, номера ки метиҳанд, ина боз занг мезанен. Охи дар эфир шитагим, илтимос, занг назанен, нози ҷавоб наметем серано. Чо кади, родной, хубӣ, созӣ, шукри Худо. Ака, кай Москваам ё? Иншааллоҳ, омадем, видео мекунем, мебинем, ки дар Москваем, братҷоно. Ба Худо, фақат доказать аст. Хай, тамом, доказать боша, иншааллоҳ, ватсап да партоен, ҳаллаш мекунем. Акаҷон, биги лайка, ба шата задем, бача Нуробод. Зинда бошем, бачаакҳои Нуробод. Салом айнам, як умра, салом аз Ёвон. Зинда бошем, бачаакҳои Ёвон. Салом, созӣ, брат, шукри Худо. Гап нестай, Самир, худадам як умра салом. Номерош ҳаст? Номерои кӣ, брат? Салом, ака, номерои айном бачаакҳои Ёвон ситин. Гап нестай, бачаакҳои Ёвон сити, зинда бошед, шерои Аллоҳ. Салом, брат Колятаҷи. Зинда бошед дар ин Наврӯзӣ муборак. Шумо да муборак, брат, хостем пеша Наврӯзӣ шумо катия чақчақ кунем. Салом айноми лайкҳои Ёвон. Э, гап нестай, подписчикои ман бисёр буда. Куя Ёвон? Акай Коля, салом алайкум. Салом алейк. Як бори дигар салом барои бародарое, ки нав дуромаданд. Шумо ай куҷои Ҳисорен? Ай дара Алмосӣ. Коми ай Ҳисор худш медонад дара Алмосӣ дар куҷоя. Каман як дӯсти шумо, сози хубе. Салом, ака, ман як дӯсти шумо, ту сози хубе. Ҷаббор, ва алайкат ба салом, брат. Картишка, картошка. Ном дора, 13 000 қарз дора. Бобои Ғаффор, сағира, ма тура шинохтум, сиё наку. Агар ҳамун Ғаффор бошӣ, ту ба худат қарздори 13 000 ая одам. То ҳозира надодасти ая хешотон. Салом, айнои бачаҳои ҷиргатон. Акай Коля, ку пурсон, ай ҳамиқа одам чандташ билети конкурс гирифта? Кадоми билети конкурс дора, бародаро, як бор ку нависа, мардак бур. Янами ҳози инамҷа касе ҳаста, инамҷа бинависа ку, чанд кас билети конкурс гирифтага. Салом, чӣ хел, брат, нағзӣ? Митино, Москва. Зинда бошӣ, брат. Вай ҳаром ҳама пула баргарда гирифт. Нафаҳмидим маънои гапи хита, шери Алло. Ака, чикрироша ба биём. Гап нестай, брат, оли қа бихӯрем чикриё. Оли сеалафша хӯрдему чикриша надидам оли. Салом, ака, ту сози, хуби, шукри Худо, брат. Ҷабборҷон, сози, брат. Шумо ай ки ҷои? Исорен. Исор не, брат, Ҳисор. Ҳисори Зарнисор. Барои ҷиргатол, бачаҳои ҷиргатол. Зинда бошем, бачаҳои ҷиргатол. Ҳамон бачаи Файзободӣ чӣ шуд? Очаш ёфт. Видеоша надидӣ, брат? Рафт так, очашам рафт встречать кунӣ, намондан шави усу бигзара, депортатсияш кардан, тоба кардан худо. Салом, акай Коля, як молдаванда кор кардем, кора буд кардем, надоштам картон нагузашта, ҳамаша шиканем, мегум, брат, чӣ мегӯ? Хай, бибин, натури натия ҳамаша шикан, паданата видеоша парту. Аввал биё, як бор занг занем, ба хубӣ фаҳмонемша. Мақсад сумтая бало кини гирӣ, бо хубтара, чем шикаста партана. Агар ки реально надод, бишканем, партоем. Видеоша мада партоем, сразу ҳамун рӯз худаш мебурояд видеош. Ватсапи ман ина ака навистеста. Мақсад фаҳманд, ки тоҷико чӣ халиянд. Ягон вақт тарсидан дар кор нест, ягон миллати рӯи ҷаҳон. Мо байни худмон аввал бояд соз бошем, дар душмани якдигарӣ набошем. Мақсад, як тоҷик камтар бой шава, ҳамонро хича ба худод нест мекунад. Шеф, кай тарафҳои Питер мебиёӣ, як меҳмондорӣ кунем? Гап нестай, миннатдорем, бачакҳои Питер. Як бародар ай Данғара ҳавай ҳамҷада боша, ӯ дуои салом. Бародар, теҷа ай рӯзе шераҳам додӣ ёвон китай. Ман нафаҳмидим маънои ай рӯзе шера ғам додӣ ёвон китай. Бача ҷиргатол Юсуфҷон, гап нестай, бачаҳо ҷирколя шаш совхоз. Салом. Айноми шашум совхоз, гап нестай. Дар Алмоси ай гиҷош, брат, ай диай Гулдара. Салом, ака, дар барои квота хабар надорӣ, ака? Кай сар мешавад? Иншаалло, биём, видео мекунем, мебинем. Акай Комрон, ёвон да пурраи шери нар. Иншааллоҳ, мо ягон ёвонӣ да ягон тушдабадӣ надорам. Ман медонам, ки шерои нар дар любой ҷои Тоҷикистон пуррай. Ки ҷое да боша, зинда боша. Ба худо қасам, даже Ҳисор одам рӯй кардагиай, омадагиам ба сари ман. Просто яду бародар кати, яду бародарои дастоини кати вохӯрдиан, гуфтиашона, ки бизанем, бирен. Мақсад, ҳама туғриян. Акаҷон, ман бародар, акаҷони ман баро Ҳусен, шукри худо, брат, созӣ, акада. Бача ҷиргато чӣ маъно дора гапа 100 бор менависа, брат? Сафародил аз Ҳисор мешиносем. Охи, Ҳисорам шукрона шавам, ай ки ҷои Ҳисора? Ман як гарсод Одил мешиносам, як гарсод Сафар мешиносам. Ман дорум, ман дорум. Ина дидем, бародаро, билет чанд кас дорам? Иш ман дорум, уш ман дорум. Не, реально касе дора билети конкурс, ку ҳам натури нависа, ки ман дорум. Ягон ҷои чизеш нест, на ки савол додаган, ки як бародар савол дод Оҷи Мирзода. Мақсад ҳамин ай конкурс 500 000 буридем. Ҳамия чӣ кор кунем, ки мақсад хайр кунем, чанд қаша хайр кунем? Мақсад ҳамин чизи ҳаром будаему баъд фаҳмидем, ки гуфтагиам, ки ҳамин гап дар саволш дар ҷавоб доданд, ки агар ҳамун сума ҳамаша расход кунӣ, Худованд гуноҳи тура мебахшад, гуноҳи билет харидагита, ягон гуноҳои дигата не. Коля, ту айма хон. Ҷаббор, чира хонум, браҷо? Ман дорум, ман надорум. Не, касе дорам, моам мегӯем, бинависем ку. Кепкара баги, Комилҷон, чӣ ба, бра? 2000 одам да нагирифтем, якм идоф Москвараем, иншалло мегирем. Ассалому алайкум, Комрон. Ва алайкум ассалом, бра. Ачай ҷиргатор, зинда бошӣ, акай Коля. Хуш кун, айноми мазори калабр, салом. Зинда бошӣ, гап нест. Умар, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Исмошо Нодир, салом алайкум, бра. Бачаҳои шаҳритуз, зинда бошем, бачаҳои шаҳритуз. Салом алайкум, ака, ман ВНЖ дорум, паспорт гирифтанда ёрдам мекунед? Иншаалло, брат, ягон мушкилӣ надора, ба худо. Ҳамон ближайший читон рав, ближайший ҳамон отдел рав, ягон мушкилӣ надора. Баъди ВНЖ мушкилӣ ҳами ҳама қиниш ҳами РВП гирифтан ша, тем более ту ВНЖ дошта. Ҳами агар рав, қабул накард, бист сум дар дасти ҷиқ, иншаалло, қабул мекунанд. Салом, айноми бачаҳои Лахш, зинда бошен. Бобои мулло, мумкина як савол тиҳам? Банда ТВ, агар бидонам, ҷавобша метем, брат, не ки мулло нестам. Ака, ресторани Ҳисора дидем, зур будай. Ака, худат ободш кардаи чӣ, ака? Не, брат, ай куҷо зури мо халида. Кепка чирк шидай, брат, чӣ кор кунем, брат? Хай, ин ҳами хел мешавай, хали рӯзу. Салом, ай бачаҳои Ҳазрати Мавлоно, зинда бошед, бачаҳои Ҳазрати Мавлоно. Клуб 03, ака, конкурса бачаҳои Ваҳдат қирған кестанд, билета ба ҷои клуби худмон бисёр мегирифтанд. Номерои комон, ака. Бачаҳои Вахш, ба шумо салом. Гапто надорум, зинда бошен, шерои нар, барои лайкотон, барои навистанотон, барои дар эфир шиштанотон. Чӯкаде, акай Комрон, мара як шинос кунен кати аудитория. Додараки азизмон, инаи Ҷовид, Ҷовидонлайн, анаин братишка натури видео мекунад. Бидурен, дар видеоирам тамошо кунен. Мақсад худаш ҳамаша мекунад, видеои беҳтарин мекунад. Салом, айноми бачаҳои Куйбеш. Гап нестай. Салом, бачаҳои Куйбеш, салом, айноми бачаҳои клуб, зинда бошед, бачаҳои клуб. Комрон, бозии ютубра кӣ кидать кард ҳамара, брат? Зинда бошӣ. Мо навхали се чор бор кидать-шон кунанд, баъд мефаҳманд, дигар билет намехаранд. И хеда нафаҳмидан, ай гуфтана даҳанон дар манше. Салому алайкум, РВП чӣ хел гирем? Аяма хубаш ЗАГС. Кадоме ки ЗАГС надора, ЗАГС кунен, бигирен. Баъд як гапи дигар, бародаро: кадоме ки ҳаме РВП мекунад, ай Тоҷикистон ҳами документҳое ки несудимость дар корай, неженатый, агар зан надошта бошӣ, ЗАГС надошта бошӣ, ҳам хали документҳо дар кора. Ба ё бесуман, мақсад ҳами ҳазор, 2000 рубл роӣ кунӣ, ҳами коро буд мешава. Братишка мега, ман 20 000 кардам, ман 30 000. Хали сумои безеб роӣ накунед. Мақсад ин документҳо бесуман. Коля, ту зиндаи чида каминои ёд кардем? Зиндаем, шукри Аллоҳ, брат, зиндаем. Эфири дуромадани Тоҷикистона худ медонӣ ку. Бовар кунед, накунед, 300 сомона ами тарифам. И то ахе тамом мешавад, чи безлимит мегӯянд, ки бо тамом мешавад, ман худам ҳайронам. Гуфти ҳамон Файзоботи пешвои миллат. Нигаҳдортон бошад. Салом алайкум, зинда бошӣ, Коля, ай номи лайкҳо салом бошӣ, брат. Брат, кай Москва меоӣ? Иншаалло, куна Наврӯзиёра бизгаронем. Клуб 03 ака. Ҳамин шумо нагирен, ӯ бомж мешавад. Ассалому алайкум, бародар. Як одам 40 000 қарздора, гирифтан дар кора. Э, ту ай мана хон. Ҷаббор, чира хонум, брат, дар ватсапам навис ҳамин ту, брат, ман ай тура ҳатман мехонум ҷавобш ҳамин. Ако, шумо кати чӣ хеле связь. Ин ай бародари тоҷик номерои мара навистай. Ако, шумо ватсап да нависем. Саид теҷа чизе навис, удалить кардам. Коля, ҳамун братишкаи кукуруз фурӯш чӣ шуд? Ҳа, бача видеоро тамошо намекардем, значит, ман ӯра сета видео кардагим. Хонаашон рафтем. Шукри Аллоҳ, ёрдами аду бародаро, ёрдами ҳам подписчикои ман буд. Хариди сос кардан, ахе, ай сӯзани хонаашон то любой чизи ҳам дар Корея бо сум бурдем, додем барои мамашкаш. Мақсад, лечение мекунад, чӣ мекунад. Салому алайкум, Комрон брат, чӣ ҳол дорӣ? Суҳроб Каримов, шукри Аллоҳ, братҷон. Як кори савоб кардӣ, ака, роҳи беҳтарин кардӣ, дар Ленинский район бошӣ, ака. Гап нестай, братҷон, зинда бошӣ. Ох. Охи, надорӣ ватсапа, ина ҳазор бор ҳаминҷа ҳамо ака навистестай ватсапа, ҳамунҷа номерора бин, ина дар поён бо навистак чорта нол охираш ҳамин ватсапи май, брат. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот, тинҷӣ, хубӣ? Боз як бор дигар салом барои бародарои нав дуромадагӣ, 119 касем. Ай ҳамат хоҳиш мекунам, кадомед ки шата кати задагӣ нестен, лайка бизанед, то дигар бародаронам бидуранд, ягон як соат, 2 соат чахчах кунем. Офарин. Гап нест, ака, ҳози дар Ҳисорӣ? Бале, братҷон, ҳози дар Ҳисорум, брат. Акаҷон, тоҷикои худмон ягон кас бенаво намемонад, не ки бисёр будай, кам бизоат. Бениҳоят бисёр ай, бародар. Ҳози агар мо ин ҳамин, ба худо қасам, хоҳ бовар кунед, хоне, рӯзе нестай ки бародар моро занг зада нагӯяд, ки ака, биё хонаи мара съёмка, ака, биё, мақсад, вазъият монбезӣ бар. Мо наметавонем ин қадар одамро съёмка кунем, ин мардум чӣ фикр мекунад ба худо? Ин ҳамо духтара, агар розӣ бошен ҳаматон, ҳамо духтарак ки 8 сола, валлоҳ қасам, ина як курс лечение да уже духтарак ба тиёқ худаш рост мехезад. Ана, агар ҳамат розӣ бошен, ҳамура ду курси дигар бояд лечение фаҳмондагаша дар чиз больницаи скорый да як курс лечениеша кардем, худаш қариб 2000 сомон рафт. Ҳамун як курс лечениеш, 10 рӯза массажаш 80 сумида, 800 сум 10 рӯза массажаш фақат шуд, массаж гирифтанша. Акай Қамардин да гап надорум, ягон ти нагирифт, ба хотири ҳамун духтарам хеле буд. Ман лично худам бурдум ҳамун духтара, ягон сум дар кор нестай, гуфт, ҳамин аду чизои даркорӣ даркориша гирифтем, ина массаж мебаранд, мебиёранд шаҳар рӯз. Шукри Аллоҳ, духтарак ба по хестага. Оли агар ҳамат розӣ бошен, мо як видеои дига мекунем, як кӯмаки шумо дар кор айле ки ҳамун инсоно да валло било толо картаи хичонам ма бо бихоҳем да, мақсад, бо дар пеши очишам мегӯм, ки апа, картатона бигин ёки рақамҳои телефонтона бигин, кадоме ки кӯмак мехоҳад, мақсад, прямой дар хитон чӣ кунад, дастгирӣ кунад. Мо дар Москваем, ози дар метроем. Акмал, гап нестай, брат, айдри метро мара ту тамошо кардӣ. Ака, боварат мекунем, не ки ғарибои вазъиятшон безебай, ҳамиҷаш каме аз дастмоягӣ ёрдам мекунем. Э, бародарҷон, ин хайр маҷбурӣ нест, ягон хайр маҷбурӣ намешавад. Мақсад, ҳеҷ ка ягон кас аз зӯраам намезана, намегӯяд, ки мисол должен ҳамура хайр. Хитон бибинен, ҳамун мақсад, ки ёрдами инами муҳоҷиро буд, ба хости инами Парвардигор ҳамун духтар раҳгардон шуд. Қариб инами Ба тиёқ ҳозира гаштеста, ами як кӯмаки дигар бикунем, ҳамун иншалло раҳгардон мешавад. Чӣ хел шумо фикр кунем, ки духтаре ки 18 солара нагашт, инамҷа як бародар кӣ буд, намедонам, ада навист, ки ака, ҳамира як бор пеш Қамардин барен, больницаи скорый. Ман ӯра худам ба худо рафтам, ай хонашон ҳамун духтара гирифтум, бурдум больницаи скорый пеши ака Қамардин. Вақте ки мо ба коляска бурдем, дар ӯ пеши ака 50-100 одам зиёд очирада истодаӣ буд. Ҳам видео кати дида, ки ҳамун духтарак, мақсад, ба коляскаи моро ҳамун дурун гуфтанд, ки беочира бидуроен. Беочира дуромадем, ама ака, мақсад, нигоҳбин дора ози ҳамун гудакака гуфт: иншааллоҳ, ҳамин се курс лечение ман мегум, ҳамура бикунад, худаш давида карда раҳ мегардад. Ба 50 рубл, 100 рубл бой намешем, ба 200 рубл. Шери Аллоҳ, Худованд ай ту розӣ боша. Ба 20 рублӣ агар ҳамин дар чизи ман, аудиторияи ман да қариб 51 000 одам ай, 20 рублӣ агар партоянд, худаш уже як гарасот пул мешавад, лекин намепартоянд. Наход дар видеоя қариб 20 000 одам тамошо кардаге, 2000 сомон ҳамунда, 2500 сомон ҳамунда ҷамъ шуда ҳамагӣ. Валлоҳ, ҳамон апашка овард, онлайни чиша нишон дод, ки ина, додарҷон, 2500 сомон ҷамъ шуд, мақсад, чӣ кор кунем? Ман гуфтам: апаҷон, ҳеҷ кор накун, ман духтаритра мебарам больница пеши ҳамун. Як подписчики ман нависта буд ҳамин гапа, ки ака, ҳамун ҷа баренша, илтимос, ин соз мешавад. Гапи ҳамуро ман дар замин намондум, гирифтам, бурдум. Шеф 003, ҳарифо дизлайк намонен охи. Вай мемонанд, хоҳӣ нахоҳӣ, брат. Барои чӣ ки мо мошеннико омада, фақат кадоми крыса ё мошенника ҳамо омада мемонанд. Ҳо, Алидинҷон, брат, кор мекунад, Сбербанки ман кор мекунад. Не, ман ай худ ман намемонам, барои чӣ ки яду бародар мега зора мезананд ба худу подписчико: ака, мо мисол дастгирӣ мекунем. Бениҳоят ин ҳамин пага, агар баъди Наврӯзӣ нам бихоҳен, як бор ман дар ин бозор медурам, эфир сар метим, бибинен, чӣ хел мардум, чӣ ҳолат, чӣ ҳоло дая ба худу. Лекин карта мемонӣ, ҳақоратҳои зиёд, гапҳои лишний. Ба худу ман, шукри Аллоҳ, зиндагим 100%, ягон чӣ кам нестам, ягон суми ягон подписчик омада дар кони, фақат ӯ. Ака, дар конкурс дизлайк намемонам, барои чӣ ки умед доранд, ки яке мебаранд. Ай байни ҳазор, ду се ҳазор одам агар як кас як мошини 400 ҳазора барад, дигари халқи мо да ҳам хел реклама мешавад, ки ваҳ, вай бачам, ин бача 3 миллион одам, 3000 одам 3 миллион пул расход мекунад. Шумо дар адили ҳисоб. Салому алайкум, брат. Аму кори занаки тоҷик чӣ шуд? Кадом кор боша, брат? Ӯ ба кала гири, ӯ ака занг зад, гуфт: ман ба худо, гуфт, мақсад, номерома гум кардам, ихе. Ӯ ака ҳамаш 100% ба кала гирифт, 50-ша партофт. Иншааллоҳ, то даҳама, крайний случай даҳум гуфтага, леки панҷум нагу, ман пулша мепартам. Гу ман наёфтам, гуфт, дига ҳамин одама, гуфт, ман кофтеста будам исису. Ҳай, аввалаш Худованд ждать кунем, ку чӣ мешавад. Ман туда менависам, намеравам. Намедонам, ака Ҷабборҷон, брат, чӣ хел намеравам. Салом, додар. Кадом дизлайк мемона, ақлаш камай, аҳамият на. Не, ман боварӣ дорам, ки ай пушти любой гирг саго ҳаф-аф мекунанд. Барои чӣ ки чанд сагае ки мо ҳамин видеоша баровардагем, мақсад, ӯ дар мо тоозира, мақсад, қасд дорад, тоозира нофаҳмоӣ дорад қатъи мо, мехоҳад, ки моро, мақсад, дазе бидам. Бародарое ки ирӯз мо видеои тира мебурорем, ихе мекунем, хе, ман гуфтам: бикунем, чӣ коре мекунем, бикунем. Ман на ай видеотон метарсам, на ягон гапу чаптон. Ёни гиҷо шуд? Коля, ба пеш шерина восе казан. Салом, гап нест, ай Қурбоналӣ, салом, брат. Ман намедонам, ёвонӣ киҷо шуда. Яда ҳақоратҳои безеб мумкин ада ба ҳамин наздикиҳо голосовой ватсап нарӯй карда, яда ҳақоратҳои бениҳоят безеб маст буд, худо зада, чун ҳамун конкурсҳо набоша бо дизлайк. Салом алайкум, ака, видеот нест ку, барои ҳамун бачаҳо ҳама хеле чун намехонӣ. Ман хостам хайр кунам барои занакҳои мардико. Ватсап да, акай Ҷаббор, бародарҷон, ватсап да иншааллоҳ ответ метем. Охи хондестам, бра, брат, дафша маймун, брат, дафша. Мирғ, мирғ, мирғ менависа. Охи, братан, гиргм, гирг, брат, дафша. Охи, маъқул нест. Ту биро дафша, ту бадбахти касе ҳастӣ. Охи, додар, ягон ҷота фикр накун. Не, ин ҳами ту кӣ? Ина мардак бошӣ, на, биё навис. Мақсад чӣ дил надорӣ, чӣ? Просто сағирабача кӣ ту худат? Охи, на, мардак бошӣ, навис. Ака Комрон, як чизро пурсем мумкин аст? Розыгрыш кай мекунӣ? Аввалаш, худованд, намекунем розыгрыш. Ман даже зора мезанам подписчиком, ки ака, худат як бор конкурс артӣ. Зора мезанам ба худо, то ҳозир намегам. Барои чӣ ки ман гуфта будем шона, ки конкурс бояд чӣ хел шава? Асосан як ресторана, як заведения мегирӣ, мардума файрод мекунӣ, дар пеши мардум мекунӣ конкурс. Ана ӯ конкурси ҳалолам ҳисоб намешавад. Мақсад, ҳамин конкурс ҳамаш ҳаромай, не ки бемошенникӣ мешавад, болои ҳаромӣ бо мошенникӣ. Брат, дафша нагуфти. Хай, барои чи як мо бирем дафша надорум. 929 614 0000, ина номерои ман. Гап дорӣ, марҳамат, занг зан. Брат, чо мекунӣ дар инҷа хита реклама карда? Брат, даф шав, гум шав. Ту занаки хеле ҳақорат мекунӣ. Чӣ кор дорӣ ту да ман? Маъқул нестай, брат, биро, бира. На коро дорум, на. Ака, фикри конкурста накун. Не, ман гуфтаистам, ки аввалаш худованд, намекунем хали. Просто бениҳоят бисёр бачаҳако буданд, ки ака, илтимос, як конкурси худат сартая. Ман намедонам, ака, ӯ ай хубӣ мо мегӯянд ё ки моро дурӯға мехоҳанд, қатъи ҳами халқ ҷанг дозанд. Не ки гуфтем, ки асосан ҳамин конкурс ҳаромай. Дуюмаш, мақсад, ҳамин конкурса намешавад, ки мекунанд, всё равно кадесиян. Ҳамонро кунанд, дар пеши назари халқ кунанд, мақсад, бибинанд мардум ҳамонро. Конечно, брат Абдулло, не, намекунем номерота. Анас, кира ҳақорат дорӣ, шерина? Биги номерои мара. Гап дорӣ, брат, да ман занг зан. Чо мекунӣ? Апай мара ҳақорат карда, як каси дигара. Агар мара ҳақорат дошта бошӣ, 929 614 0000 номерои ман, брат. Мо ба телефон зур нестем. Ака, шом конкурс реклама карда, ки минус шавад, дидам, дизлайкҳош бисёр шуд, эфиршда одам кам шуд. Конечно, Ҳисор Сити, айноми бачаҳои Яғноб салом. Унамо простой гап, ҳақорат нак, шери Алло. Анасҷон, брат, ба хотири ман боша, ҳақорат нак. Вай мардак боша, ман инами қадар одам да номер ма гуфтаистам. Мақсад, ӯ мардак боша, ақл дошта боша, мегира номер мара, гапоша гап мезанам. Бисёр одамо занг мезананд, ай пишти ёвониам занг мезананд, ай пишти се одамое, ки мисол мошенникоям, посредникоям занг мезананд, намегӯянд, аниқша намегӯянд, лишний гапо мегӯянд, халос. Ӯ простой, ӯро аҳамият надиҳед, ӯ худаш простой, ҳамхе мурда меравад. Ӯ ҳамиқа гапи ман худаш баса. Мара Шинохтед манам Ҳамаси Ҳисорӣ. Зинда бошӣ, ака. Арбоби чӣ, зинда бошӣ, брат. Одной сад. Гап нест, ҷон, ҷон. Гап нест, ака. Коля, ин мурғ чира аҳамият нате? Мурғ чира аҳамият? Э, не, ҳама сада шерои нар ма вообще аҳамият, ба худо, ягон гар зиқ намешам даже. Барои чӣ ки медонам, ки мурғ дар любой ҷо мурғ худаш. Ака, иншаллоҳ. Конечно, ман анамида боварӣ дорум, Аҳлиддинҷон, брат. Бародари мо, мусулмонои мо, иншаалло, тоҷики мо нарош бисёрай, модаш камай. Ҳамихе буд ай аввал омад, ҳамихе, ҳамихе мерем, иншаалло. Мода дар любой ҷо модае, нар дар любой ҷо нарай. Брат, Москвадаи мужики Фархорӣ. Зинда бошӣ, мужики Фархорӣ. Тоҷикистон Сити. Салом алайкум, бачаҳои клуб ай Москва. Зинда бошӣ. Чӣ гапу хабарҳои ватанда? Як рӯз барф, як рӯз борон, як рӯз ҷӯш, як илоҳи тоба намефаҳмӣ. Ака, як лайк ҳазор пушти экран да боло. Гап нест, Алдинҷон, брат. Ӯ мирғоро ира би ки ай байни мақсад ин ҳами 120, 130 одам якта мирғ пайдо шуд, ҳақорат кард, мақсад ӯро аҳамият натеҳем. Хчам изо каши чи дига надаромад. Ӯ агар ҳози дар ҳамин эфири ман боша, гӯш кардиста боша, мардак боша, ин ҳамин номерои ман 929 614 4 0, ина бига, ай пишти кӣ гап задиста, чӣ гап задиста, ман просто гапш надорум. Бо малиш набахш мепурсам ҳамун. Не ки ӯ мардак ҳам неста, ӯ занг намезана, намегӯяд. Умиджон Рабонов, ака Коля, як адрес метем. Камакак сум роҳӣ мекунам. Бурдам мерасонӣ. Иншаалло, чуба не, братҷон, чуба не. Кадомед ки мақсад ҳамсояи ягон мисол чӣ дорен, камбизоат, кадоме чӣ дорем, иншаалло, мебарем, мерасонем. Харид хоҳем, харид карда мебарем, ягон ҷои чизиш неста. Ма бо мегумтона, бародаро, ма ин корро аввалш барои хайр мекунам, мақсад ба розигии Аллоҳ мешавад. Дуюмаш, мақсад, видео мада мемонад, ку мада ҳамин қаш баса. Ӯ одамое ки чӣ мегӯянд, чӣ намегӯянд, ман ода аҳамият чора наметиҳам даже. Ака, одами мардак. Конечно, иншаалло, ба наздикиҳо аввалаш Худованд мерем, дигар нақшаҳо дорем, дигар гап хабарҳо, иншаалло. Як акаи ма ки дар бари ма буд 24 соат, дар ҳаққаш дуо кунен, амо омад, амо ака гузаштак ай дунё. Ӯ ака ҳамин, ба худо, худаш тоқа чорта чеченса дар пеши ман задагӣ буд, як худаш тоқа. Ӯ ака, Худо ҷоша ҷаннат кунад, ганда страдать карда ҳамин пишти тоҷикои худмон, лекин мурдаг ӯ ака. Ака, ҳамо видеоро Расул Муҳиддин Абдуразиқ удалить кун, сума дод. Ватсап да бубро, авая ссылка ша роӣ ки мекунем, иншаалло. Сума дода боша, мекунем, чуба намекунем? Чуба сума дод нав меги ба брата? Анами фелтон беже, охай, кам кам ҳамн сума метия, кам кам роӣ кунем, хайр кунем. Камбағало беҳад бисёр ай, ба худо. Ароба мекаша, бисёрша мепурсам, мега: «Ака, ҳар рӯз дар 30 сум кор мекунем, ҳози кор неста», мегам. Ҳоз такси 8 сомон шуда, агар мақсад файрод мекунӣ, дар ҳамин любой ҷои Тоҷикистон мебиям, 7 сум, 5 сум да такси шудага. Ҳамин газ пас қиматай, бензин қиматай буд, мақсад такси пакси ҳама чи арзон нестай, сабаби кор набудан. Худованд ҷоша ҷаннат кунад. Ай ҳамат хоҳиш мекунем, дар ҳаққи ҳама ака дуо кунен. Бениҳоят ака буд, достойный мужик буд. Мумкин одамое ки дар ҳамин моро медонистанд, ӯ акара мешиносанд. Ӯ ака гузашт ай дунё. Акай Толиб, салом алейкум, брат, зинда бошӣ. 454 та лайк шида, леки гапто надорам. Гап неста, Муҳаммадҷон, илтимос, шерина ҳақоратгӯӣ накунем фақат. Омин, омин, омин. Гап неста, дар ҳаққи ҳама ака дуо кунем, бениҳоят хуб мешавад. Ҳамин ватсапи май 000 охириш Сбербанк дорад, ки ай худам нестай, бародар. Як бародар дар ҳамун гирифтай, сум рӯй кардай 10 000, ки ҳамон кас даст ҳар либос кун. Ман даже намедонам, ӯ кияй, чияй. Накунем дар ин 000 да накунем. Мақсад, кадомида хайр мехоҳем кардан, ман ватсап да нависем, ман номерора мепартом, ҳамуда партем. Ака, кай мебиёӣ? Иншаалло, ба наздикиҳо, ё Аллоҳ, ё насиб. Неста ягон навигарӣ дар ватан? Ака, кай мебиёӣ Москва? Салом. Навигарӣ ҳамин ки билет бениҳоят қимат, даже барои шаҳрвандои Русия. Ман билета рафта будам, 8000, 7500 сомон, қариб 60 000 рубл, 55 000 рубл. Мегӯм, охи мо шаҳрванди Россияем, мақсад, арзон намешавад? Мега, ҳамун шаҳрвандои Россия ҳозир фурӯхтестем билет, исису намеша, мақсад, арзон. Коля, меҳмонӣ биё Турдибобо. Ахирш мерам, чӣ Турдибобо? Ӯ рӯз қатъи як гаи гапҳо гирехт, ай Турдибобо буда, як майда ага харобина. Ҷавоб бите, Парвиз. Чира ҷавоб битем, Парвиз, брат? Коля, ягон кор адрес дорӣ? Унав колбасара навис мондем, чанд ҷои кор ҳастам, видеоро хушрӯ тамошо кунен, ҳастай ку. Биҷиқен лайка пешакира, ама гап нестай, бародари тоҷика, лайк биҷиқен. Неки гапто надорум, маям 469 та лайк гирифтум. Э бача, биё, ждать дорем та, э бача. Гап нестай, мебиёем дар Турдибобо. Дар Турдибобо пеши хани гапро. Э ака, салому алайк, як. Дарвеш, брат, ин ҳами шаҳринавия, ба худо қасам, агар ҳамин гапота дуруст менависӣ, саҳар мерафтим шаҳринав, ба хотири ин ҳами навистаси. Чу оча ҳамун чӣ гуноҳ дорад? Чӯба бояд ҳамин оча ҳақорат кунем? Бояд ту худат оча надорӣ, шерина? Бе бас кунӣ, ҳазор бор мегӯм, бе бас кунӣ ҳамин гапҳоро. Чӣ дар кора ҳамин очаи якдигариро? Ҳамуро метавонад хай кидат кади, хали аблаҳо бисёра, бениҳоят. Ҳама вай очаи очаҳо ягон гуноҳ надора охи. Ака, ба пеш, омин, брат. Салом аз номи бачаҳои панҷ. Гап неста, бачаҳои панҷ, зинда бошед. Салом, брат, 470 брат, 470-ум лайк ша. Гап неста, шерина, зинда бошӣ. Малика, ба картошкаи жегатол задам лайк. Салом айноми бачаҳои Екатеринбург. Гап неста, Ҷабур, брат, рост, ака. Ба худо, ҳамин мара як ака зан зад. Ман як бор як эфир гуфта будам, ина бо мегум. Ай Доғистон занг зад, гуфт, ки Коляҷон, гуфт, 22 сола, 21 сол шуд, гуфт, дар ҳамин Доғистону ҳамин ҷанг мешаванд, ҷанҷол мешаванд, гуфт, ягон бор айдаҳани ягон чи нафаҳмида бошам, ки я твою маму ё ки очта фалон кунам, ягон хали гапҳо нестай, мега. Ҳамин модар ҳақорат намекунам, мега, ҳамин қажда просто уважение, мега. Ба ҳамин хотир ман ҳамҷа риск кардам, дига намефора рафтам. 479 лайк шад, 500 да мегузара лайк. Гап нестай, брат. Тай мана хон, гап нестай, як хиди тоқа нести охи, брат, ай хитам хондестем. Шери ёвонӣ каналша фурӯхтай, номи канал бозӣ тж 01 ном монда. Акай Коля, дар бораи РВП ягон гапу чап нест? Бародарҷоно. Кадоме ки мега ман мекунам РВП, паспорта те, ман туда РВП зада мебиёрам, аввалаш бесаводии мояе ки мо паспортмона дар як каси дига метаҳем. Ӯ паспорт чизи ҳамчун дар кистаи таам боша, ӯ чизи ту нестай, ӯ чизи шахсии давлатай, ӯ ай ту нестай. Мақсад, якумш, ту ҳақ надорӣ дар як кас дига додан паспорти худта. Чӣ хел, кадом ақл паспорта буровардай дода, 40 000 сум дода, вай бурда дар ҷои печати фаршиви РВП зада овардай додааша? Э, одамо мешинонанд, ба худо, ай рӯи ҳами печати фаршивӣ. Накунен, паспортотона ягон каса натиҳен. Билет кай арзон мешавад? Ин саволҳоро мада натиҳем, бародар. Ман дар авиакассаҳо кор намекунам, даже ҳамон одамое ки дар авиакасса мекунанд, худшон намедонанд. Брат, Худованд хайрта қабул гардонад. Хостӣ ки хайр кунӣ, чӣ кор кунем, чӣ кор кунам? Фақат ини тура хонум, барое ки ту хайр мекунӣ, брат. Гуфтум ки хайр мехоҳӣ кардан, навис. Бародарои азизи ман, 497 ташид, касе назада, лайка бизанен. 2 минути пас заряди ман мемира, ба фикрам. Яке агар мурдак, хафа нашавен ягонта. Бародари тоҷик, созӣ, ака Ҳусниддин, барои чӣ, брат? Э, ака, ту дар ҷои мо бошӣ, шағола. Дарвешҷон, шери Аллоҳ, биё, ҳамин ҳақората ба ман медонам. Вай шағолай, вай мирғай, вай натури паскудай, пасттарин одамай ки ҳамин мада. Ба худо, агар иҷозат диҳанд, ман ба ҳамин пистолети ҳамин гудакӣ кати мепаронам ҳам шағолоро. Лекин ҳақорат дуруст нест, брат, ҳақорат. Салому алайкум, созӣ, хубӣ, братчика, кору боротсо дар Тоҷикистон? Шукри Алло, бекор, братан, 3 моҳ меша. Хов боши, акай Коля. Ватан теҷе, ака, каналат барои ошкор кардани мошенникҳоай? Бале, братан, барои ошкор кардани мошенникҳоай. Ака, 500 мегзарам, хубтар мешид ки мадане ҳамун картаи ҳамун апара мемонем. Иншалло, ҳамун кӯдак як бор дига оли ман ба нисаш барам, видеош мекунам, тамошо кунем. Ба худо қасам ку, ман просто ай хирсандӣ ман надонистам ман чӣ. Вақте ки маро занг задан, гуфтан ҳамун кӯдак раҳ мегарда, уже як курс лечение дорам. Светора дар қишлоқҳо мекушанд, брат, светора дар қишлоқҳо мекушанд баъди соати 11:00. Салом, ай дворникҳои Москва, гапто надорум. Худованд дар потон хор назанад. Дворникҳои Москва, район Некрасовка. Братчикаҷон, зинда бошӣ. Салому алайкум, братан, бахшиш, номи ҳамун ака, раҳмат, махфӣ набоша, гап мезадӣ, брат. Яду бародари дига дорам, мақсад, ман чӣ намегум, хафа нашаванд, номаш махфия, братҷон. Иншаалло, ҳоли ҳамун бародароро пурсам, я бало мекунем, номашонам мепурсам. Заряд монум телефона. Бехафагида, братҷон. Хел катид связь буроем? Ватсап да, шерои нар, ватсап да метавонем связь буроем. Бале, бо пеши. Бале, братҷон, ҳамин ҳақорат дар кун, шери нар. Дарвеш, гап дар чӣ рафтестай, брат? Шағола ё ура пиштиша гирифтан даже не стоит, просто семьяш дар ҳеҷ нагор нестай ку, брат. Ягон падар, ягон модар намега ки рав, бачам, дизӣ ки, мара биёр, хиром пишон. Ягон падар намега, ба фикри шахсии ман худам. Ассалому алайкум ба кулли мардуми Тоҷикистон. Номерота бинавис, брат. Номерора менависем, не ки, илтимос, ҳози занг назанен, ҳози всё равно ҷавоб наметаҳем, эфир даем. Коля, саволу дорум, срочно. 929 614 4 0. Фақат ватсап кор мекунад. Як хел бародаро занг мезананд, фақат ватсап кор мекунанд. Гап нест, брат, удачи тебе. Ака, амин, акаи Бохтар чӣ шуда? Парондиан шаҳр қаша фаҳмидем, рости гап, дига маълумот надорем дар бора. Бародарам наша ёфтагӣ буд. Шуд ай ай самолёт гашта буд. Ҳичи, братан, иншааллоҳ, аввалаш Худованд Москва биём, аввал айдуми кори аввал шавм мегум. Мақсад мехоҳам, ки ҳаваи модарша бибина. Худмам дар интизори дидани ҳамун ҳолатам, ки съёмка кунам, мегум, ки ҳамун ощущение модару писара, ки 23 сол дидагӣ набудан, мақсад. Ака, ҳамин конкурс мекарданд. Ай куҷо медона, брат, ай куҷо медона? Падаро иҷа ягон падар ба фикри ма ки намега, ки бачам, ту рав, уҷа дар игровой сарте ё ки конкурс сарте ё ки ягон падар, бовар кунед, амара падари кадомид мега? Ака, ҳамин кора буд карда битонӣ, биё, ака, ай қафо шен лоҳ полни ҳамон пула бурда дар ягон ятимхона хайр кунед. Қабул, Дарвешҷон, инам мешидай ку, брат, ҳами хе нависи. Мақсад, агар ӯ пул пули тай, ту метавонӣ хайр кунӣ, метавонӣ накунӣ, мақсад шахсии хитай мекунем, айдашмон меби, аввалаш Худованд, лекин ҳақорат наки, брат. Дига худат як бор фикр ка, ҳами ҳақорати ту хатое, брат. Ҳами хе ҳастай, мардак бури, зани аввай, очаи аввай умуман гуноҳ надоранд. Ё Алло, ё насиб, ҳаракат мекунем, ки баъд ай Рамазон ё ки байнои Рамазонда ҳаракат мекунем, ки биёем. 13-ум ё 14-уми апрелда Рамазон ай, бародарон. Ҳаматона пешакӣ табрик ба омад-омади моҳи бузурги Рамазон. Мо видео карда будем, канала 2 ҳафта маҳкам кардан, жалоб бисёр задан дар ҳамон видео. Ма дига ягон конкурс кунда видео намекунам, намехоҳам каналма маҳкам кунам, ай рӯи як чизи ҳаром бо маям зарар бибинам. Духтар, ай ҳамон конкурс куно пурсен, инҷо ҷои уво нест, кори ҳаром оқибаташ ҳамин. Брат, 100 сол шавӣ, муомилаи соз. Гап нест, шерина. Барои чӣ ки ҳама муомилаи соз мекунанд, охи ягон таш ягон бадӣ надидам, шукри Аллоҳ. Гапто надорум, подписчикои ма чӣ хеле ғаллаган, ки туғри ғаллаган. Раҳмат, ака. Миннатдор мешавам ай ҳамон одамое, ки ҳам видеои маро поделиться мекунанд, мақсад то дигарон мебинанд. Боварӣ комил дорам, ки видеои маро поделиться мекунанд, барои чӣ ки набад видеои ма, ки баромадагиш да сразу просмотр нагирифта бошад. Гапто надорум, шероина. Ай ҳамат миннатдорум, ай ҳамат. Коля, загранпаспорт тоҷикӣ чанд сумай да ами Россия? 9000 рублай, брат. Мери посольство, Скатерный переулок 18, ҳамун наздикишда ҳам консулай, ҳам посольство, ҳам ҷа мерен, мегирен. Метро Баррикадный дай, брат, агар кадоме ки намедонам. Ака, кай меои? Як одам қарздор ай, пула надодиста. Шумо дар Москва будем, барои чӣ рафтем? Беҳишти бе. Али Юсупов, бародар, ҳамин савол мара ганда ғамгин мекунад. Барои чӣ рафтем? Шукри Худо, дар иҷаам зану кӯдак дорум, браҷон. Зинда бошӣ, ака, ҳамин қадр дастгирӣ мекунед мардумро. Ватантеҷа, гап надорум, шена. Кай зангат бизанам, ака, ягон вақти холигида? Ҳамин эфир биромадем, шерина. Ҳамин чизота навис, парто, чӣ факт дорӣ, чӣ доказательства дорӣ? Бе факт, бе дока. Як бародар занг зада, ки ака, 1 миллион пулай даст як одам, ман ягон факт надорум, ягон доказательства надорум. Мо чӣ бигем ӯра занг зада? Ӯ мега, ман ӯ қарзо нестам. Мисол, ӯ бадбахта, ӯ любой хел ҳамин гапа меқапа, мега, ман ӯ қарзо нестам. Ака Коля, чӣ хел шумост? Пеш ая одаме, ки сум метиҳен, қарз метиҳен, съёмкаш кунен. Ҳозир ҳамин чиза талаб кардеста, ҳамин асри ҳамин ҳозира ҳамин чиза талаб мекунад, паспортша тоат ҳастай. Одамое, ки ба Худо сум додаган, даже паспортша, номша намедонанд, мега номаш Ё Ҷамшед буд, ё Фаррух буд, ё як тоба кардам. Чӣ хел сум метӣ, даже номи ҳамонро на. Шукрона калин бите, бачаи хубам. Куб нависа, ҳозир биёвем. Берӯз шукуру. Ина Берӯз шукуру. Ман шогирдшон, ки дад кард, гӯшуша мебурем. Берӯзҷон, брат, гӯш буридан ин кори мардакӣ нест. Аввалаш мардак ӯ мардакае, ки ба сухани нек мефаҳма ҳамин гапи одамзота. Мақсад, чӣ хел ҳамин гуфтем, ки бародар, ҳамин одам қарздори, биёр суми ҳамин бародар баргардон ба хубӣ, бе ягон ҷанг, бе ягон ҷанҷол. Ҳамун мардак боша, мефаҳма. Фарид шери нар пеш, брат. Салому алейкум. Э, гап нест, ай 500 таям гузашта, лайкотон да гап надорум, шерои на. Ака, номеро чанда? Узбекча понимаешь? Чала чала биламан гап. По-русски напиши, брат, если ты узбек, Ҷамшид. Брат. Ака Коля, ман 3 моҳ маош нагирифтам, ки дад кардам. Охи, Бахтоварҷон, брат, ози гап занам, хафа мешӣ. Ман лишина 10 рӯз кор кунам, ма да аванс натан дар любой корхона, ва ин фарқ надорад чӣ корхона, ма дига дальше кор намекунам. Ту 3 моҳ чӣ хел кор кардӣ дар оҷо бемаош? Ака, лайко 531 шудан, номардо 21. Номардоро аҳамият натеҳем. Абдуҷаббор, зинда бошӣ, акаҷону додарҷон, зинда бошӣ. Не ки дар кор набудам ин корро. Ҳоли дар карта дабра дастум та мепартом. А бача ришад куҷош? Ин ҳами риш неста, чия? Ҳами яхе одам на самом деле провокационный вопрос метиҳад. Ришед куҷош? Ма бояд ҳами ма ягон кас маҷбур мекунам, ма ягон кори не ки ма, худо ба шукр, омадагӣ ма бериш ҳоли ягон бор нагаштам. Копияи паспорт тоҷикати мешава гирифта? Мешава, иншалло. Ватсап да навише, нара чанго бошӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Хубӣ, додарҷон? Акаш, дар куҷо мегардӣ? Мирзотеҷи клуб. Ва алайкум ассалом, шери Аллоҳ, дар Тоҷикистонам, брат. Бародаро, як чи дигарам мехоҳам бугумтон. Вақте ки телефон да менависӣ, любой одам хатогӣ мекунад. Мисол, телефон худаш ошибка метиҳад, мисол, роҳӣ мекунӣ, нафаҳмида мебинӣ. Яду бародаро даже ҳақорат кардагианд, ки ман иншоаллоҳ навистагим, не ки имшоаллоҳ рафтага. Это номи Оллоҳ хато менависӣ, чим чим. Аввалаш худованд, тоба кардам. Охир як корое мекунен, як хеле бо ошибкаҳоя исправить, не ки ҳам любой одам хатогӣ мекунад. Ҳамин ҳолатҳо дар мақсад иншоаллоҳ менависӣ, имшоаллоҳ рафтага, мисол, ё ягон чи дига. Ӯрам специально намекунем, ради хали гапҳо нашава. Ака, гапҳо сад ҳамин бисёр шава. Наличи меган, ҳар рӯз, баъд 2 рӯз мешавад, баъд як ҳафта, баъд охири моҳ медавонам. Барое ки, ака, гап мезанем, кас гап занад, 100 каси дигар тамошо бинад. Ан ҳамин коре ки ту ҳозир мегӯӣ, ака Аҳлиддин, як кас гап мезанад, 100 кас тамошо бинад, айрӯи ан ҳамин мо ягон ҷо пешравӣ намекунем. Вақте ки 100 кас гап зад, як кас тамошобин шавад, ҳама бихезад, любой корхона боша, меринам. Мисол, ба ҳамин наздикӣ як бародар занг зад, ки дар як корхона кор мекардем, се каси мо кидат пеш кардеста, оликумон надора, надодеста, мега, шаш кас дигар нигоҳ дора, хандидеста, мега. Тоҷикои худмон ба ҷое ки уворам гӯянд, ки моам бас кардем, агани ҳамун корхона мақсад намехоҳад, ки сразу нӯҳта коригар шавад, гум кунад, мисол. Не ки нестаям хали падешкое ки боша, ки мисол, се каса ки пеш кардан, бе ҳеч амора пеш кардиам, барои чи ки 2 моҳи оликшона надода будиам. Кай меои, брат? Иншаалло, мебиём. Юсуф бошем. Камиё, брат, иншааллоҳ, ҳаракат мекунем. Билетам бениҳоят қимат. Ман ба худо билет ажда доштум, камтар арзон шавам, баъд якбора қимат шидеста. 6500 буд, 7,5, 8000 шуда. Агар дастрочно намегирифтум, 12 000. Тоба кардам, худо. Ҳаво роста, ҳама ҷо дар хела. Баре ҳамин чӣ бояд кард, шероинар? Мо бояд якдигарфаҳмӣ кунем, якдигарро уважать кунем. Ягон корхона ки як касмона, як касмона агар пеш кунад, 50 кас дига бас кунем бояд кора, ки бифаҳманд, ки тоҷик барои тоҷик ҷонша метавон. На ин ки занг мезана я бародар, мега: «Ака, бригадир бачаи холам буд, мега, моро ай кор пеш э ойлика овардан додан, 1 миллион, на, 2 миллион сума, мега, гирифта гирехта рафта». Охи, ӯ гап мера боло, дига одамо мефаҳманд, чӣ мегӯям. Ба рост, акаҷон, бояд аз як гиребон сар бур, конечно. Хотири ҳамин додаракм як бор дига бигӯм: зинда бошед. Салому алайкум, сози тенҷа, акай Коля? Шукри Аллоҳ, доди худо, брат, 100%. Чӣ гапа иҷа, тоҷикбача? Братҷон, ҳичи нами, қати бародаром чахчах карда шитем, бачао чӯ кардем. Иншааллоҳ, ака, тоҷико хор намешаванд. Мо бояд допускать накунем, бародаро. Мо бояд дар дили ҳар як тоҷик бояд ошкор кунем, дили ҳар як тоҷика зинда кунем, ки мақсад тоҷик тоҷика бояд дар любой ҷо поддержка кунад. Именно дар ҳамин стройкаҳо, дар корхонаҳо бояд ҳами як хеле кунем, ки моро кидать накунанд. Любой ҷода тоҷика ё узбека кидать мекунанд, қирғиза даже кидать намекунанд. Барои чӣ ки ваё хичон ба хичон иттифоқам ба худу. Ака, тоҷико хор намешаванд. Салом аз номи бачаҳои Истарафшан, ба пеш, бачаёча. Зинда бошӣ, Юсуфҷон. Ҳамин бачаҳои Истарафшан хиёл кардем, ози ҳақорат менависӣ, ки не, ки гап надорум. Бисёр ҳамин бародаро ай Хуҷанда, ай Истарафшан, ҳамин посредникҳои бисёрш ҳам тарафҳои хитон ҳамин фиреб мекардагиу документ мекунем мегӯянд, чӣ мекунем мегӯянд. Хиёл кардам, хеле ҳамон ҳақорат мекунӣ, ки гап надорам. Ака, табрик, 557 лайк. Ина марди 23 та номард. 557 мард ки ҷояю, 23 та номард ки ҷояю. Ӯ номардоро аҳамият натебурад. Ҳам 23 кас ҳамон одамое ки видеошона бировардагем, шағолишона нишон додагем, ки қатъи ҳамиё кор накунен, мумкин ҳамоанд. Ака Коля, падар модар хуб, салом моро расонем, брат. Иншааллоҳ, шеринар Умедҷон, обязательно. Тоҷикбача, гап надорум, гап неста. Ака Коля, да Тоҷикистон ба пеш. Зинда бошӣ, Берӯзҷон. Ҳамон ваъдагӣ ки ҷо шуд, Берӯз? Дар ҳаминҷои мо комиссия ҳаст, бовар мекунӣ, Коляҷон? Даже дар кор бошад, номероша метиҳам. Дар куҷо, брат? Бисёр ай бачаҳои худмон ҳамин ҳамхалиёш бисёр ай, аҳамиятшо нате, брат. Салому алайкум, ака. Ҳамин казёни тоҷико мекунанд, ки кидать мекунанд. Бисёрш тоҷикои худмон ай, ба худо қасам, ин ҳамин бовар намекунанд як хеле. Баъд бисёр гап бишед: «Э, фақат ба тоҷики худмон азурен, фақат ба тоҷикои худмон мерен». Икром бо ҳамин ришои ман дар гап рафт, риша канатка карда. Ҳа, бача, риш ҳаста, ина мебиёяд даст, ина даже мебиёя ина. Ака, ҳамин одами ҳаромхӯр гап зад, мега хе омода мулло дар кор нест. Конечно, брат, конечно. Алидин, салому алайкум, Коля, бача клуб. Муродалӣ Ашурович, зинда бошӣ, шерои нари клуб, зинда бошин. Нону намак хӯрдем, рафта будем. Баги лайка. Биги лайки деҳқонира, айноми бачаҳои Ёвон. Зинда бошен, шербачаҳои Ёвон, гапто надорум. Салому алайкум, шеринари Ҳисор. Салом, айноми бародари Клуб ҷон. Зинда бошӣ, бародари Клуб, зинда, ака. Ана ма армяна номерош ама дар эски ватсап да парто, суратош пуратош кати, чӣ факту доказательства дорӣ, ватсапи ма да парто. Армян кати, иншааллоҳ, ҳозира худаш дар кор шава, баъди эфир, иншааллоҳ, алоқа мебуроем. Айкай кулё ма шумо бародаро, як чи дигар нақл мекунам. Як бародари худам, як наздики худам, ҳамин Ҳисора, як падаланати рус 150 000 кидать кардагиаша. Чанд бор ба сари ман омад, совет пурсид, чӣ кор кунем, чӣ кор накунем. Ман дар Москва будам он вақт. Ман гуфтум, инамхе, инамхе, ки мақсад чиша дошт, распискаи ҳамун руса дошт, ки ҳамун рус гуфта буд, ки ман суми тура вернуть мекунам. Мақсад, ба ҳамун расписка бурда дар чечено да дода. Ма ё гуфтиям, ки мо гирифта метем. Та ман ира ҳозир барои чӣ мегӯм, ҳама внимательно гӯш кунед, шербачаҳо. Мебаранд, короче, ӯ руса угрожать мекунанд, мезананд, ӯ оперора подключать мекунанд. Ҳамин бародари мо, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, ягон гапи ман хеле дурӯғ гап намезанам, касе бовар мекуна, бикуна, намекуна, кадоми бовар саломат боша. Ҳамн бародар ина ай 7 то 14 додам, братано. Ина ман омаданда уже ӯ бародар қапида буданаша. Адвокат гуфта, ки ҳамин 7 то 14, ба хотире ки якум бора мумкин 7 сол тиянша. Барои суми худаш рафтагӣ буд. Ягон вақт ягон миллати дигар кай сарукор накунен. Ана мақсад, чӣ коре мекунен, съёмка кунен, угроза, ҷанг ҷанҷол накунен, бародаро, ки ин ноинсофия бибинен, ки не за что, барое ки бечора дар суми худаш, дар меҳнати худаш кардагӣ, камаш да 7 сол срок мегирад. Форс акамон Ҳисора, ай Ҳисори Зарнисор, Ҳисори Шодмон. Аз номи бачаҳои Ёвон салом. Зинда бошем, бачаҳои Ёвон, гап надорем, брат. Нону намак шуморам бисёр хӯрдан, тоҷик бача бисёр ин гапо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ранги Умар ибн Хаттоб бошед, ба қувват, нотарс бошед. Иншааллоҳ, нотарсии ма, баратано, ай рӯи шумо пайдо мешавад. Дили гурда ма ай суханҳои неки шумо мегирам. Худо ба шукр, хеле суханҳои хуб, ягон ҳақорат нест. Ами якта дута шағол ҳақорат мекунад, ки ӯра мо мисол аҳамиятшон даже наметем. Ба худо, коми чӣ ҳақорате мекунад, ман даже раҳматш мегӯм. Чӣ ҳақорате намекунад, ман раҳматш мегӯм. Иҷа ҳама акои баномуса, ҳама бародарои баномуса, ҳама, иншааллоҳ, худотарс бародароя. Салом, ако. Як бор дигар салом барои бародарои навдуромадагӣ. Гап неста, лайкотонам зиёд шуда рафтеста, не ки одамо кам монданд, 100 кас. Касе наҷиқида лайка, як бор дигар ҷиқен, ами як бидуран, як 200 кас ақаллан шавем. Ба хотири шумо ма то саҳара бедор местам. Салом аз номи Қамари Новосибирск. Салом алайкум, акаҷон, зинда бошем. Ҳамун бародар пайдо нашуд, ҳамун одаме, ки адресҳои ҳамун больницара дода буд. Ҳамуро ҳамиқа мехоҳем, як бор ҳам хеле раҳматмона расонем, ки ҳамун духтарак, ҳавай бачаак сабаб шудем, мо ҳамун духтара бурдем больница. Ёрдаме, ки бисёр бародаро сум партофтанд, 20 рубл буд, 100 рубл буд, 1000 рубл буд, чанд суми касе партофт, Худованд хайрша ба даргоҳш қабул гардона. Ҳамун духтарак ба по хистагиай. Худ дар ислом чӣ хизмат кардам? Ман ҳозир ҳамин саволи тура ҷавоб метиҳем, братан. Ҳамиқа хизмат кардем, худмо калонора ҳурмат кардем, шукри Худо, намозомона хондем. Аввалаш намоз, дуюмаш ҳурмату эҳтироми исломро ба ҷо овардем. Саволу дар ҷавоб гирифтӣ, бародар? Ина бо ягон саволи дигар дошта бошӣ, бо ҷавобша мегӯем. Салом аз номи Қамар. Гап нестай, бародар. Дили гурда ба қувватиро Аллоҳ метаба. Бугӯ, шумо сабаб ҳастем. Конечно, конечно. Гулбаҳор 0102. Ман гуфтум, ку ҳамиҳо сабаб мешаванд. Ман дили гурдаам боз зиёд мешавам. Ман, шукри худо, дили гурдаи шерӣ дорум. Ягон зотш наметарсам, ҷуз ай Парвардигор. Ака, гуфтум, лайка 500 мегузара, 600 да гузашт. Охи, шербачаҳо, шумо ҳастед, лайк 1000 мегузара, 600 чия, иншалло. Салом аз номи Қамари Новосибирск, мо бо шумо ҳастем, ака, худо аз ту розӣ бошад. Гап нест, акай Қамари Новосибирск, зинда бошӣ, ака. Ака, худша теку чанд кори савоб карда. Э, брат, аҳамият наташа, Алидинҷон, уна номероша навистай. Эне дига одамай номер навистагӣ. Уна номерои мара дори, савол ҷавоб мехоҳӣ, биё занг зан, видеовызов ки, видео тамонем ку, кани ту чӣ хизмат кардагӣ худат дар ислом. Шукри Аллоҳ, ман ҳамин бо мегум, тайна пешакӣ ман бо чӣ хизмат кардагим намехостум гум, барои чӣ ки мегӯянд, кори хуб кардӣ, як ҷо мониш беста. Чанд бародароро дастгирӣ кардем, якумаш дар анами Тоҷикистонам, дар он Москварам, ай 100 одам зиёд масумша худам лично гирифта додагим. Ай 100 одам баи 15-20-та видеоша бировардагим. Дигар ҳамихе чон медонанд ҳам бародарое, ки мо чӣ хизмат кардагим. То ҳозира занг мезананд, то ҳозира алоқа нақатим. Насим, чӣ савол буд, бра? Чӣ бахтари баг мекунӣ? Чӣ савол буд, ку навис, брат. Шаҳри як ҷода 4 миллион мондагия, чӣ хеле кунем? Орзу Ҳабибов, брат, Ватсап да нависен, иншаалло. Агар ҳами дарер дошта бошӣ, факт дошта бошӣ, я бало мекунем, мегирем, гап нест, братка. Ба пеш, мо бо шумо. Дунёро ай Архангелс чӣ шуд кору бори ҳамун дига? Ҳамун шаву рӯз, агар дар ёдтон боша, гуфта будем, Диловара модараш бандагӣ карда буд. Ҳамун шаву рӯз Диловар хест омад, дига алоқада набуромад катимон. Ӯ Донёр худаш барои худаш бояд бифаҳмад, ки мардак боша. Ҳамун 50 ҳазори ай дасти ҳамун гирифт, ай дасти ҳамун кӯдаки камбағал мамашкаш бо гузашт. Агар мардак боша, ҳамун сума роӣ мекунад худаш, агар мардак боша. Дар куҷое, ака? Дар Тоҷикистон, бародар. Бародар, лайкҳои мондагимон дар таърихи Ютуб мемонад. Гап неста, иншаалло. Ман акашон форс. Акай кӣ, брат, худат? Номерои Ватсап ай куҷо гирем? Ҳамин видеоро айсараш тамошо ки, 50 бор навистагим. Коля, бачаи оча, ман яке аз тарафдори ту, ҳамчун бародар дар брат ҳастем. Бачаи оча, фақат ба пеш, шери нар, обод, сарбаланд бошӣ, бародари азиз. Зинда бошӣ, Юсуфҷон, брат. Диловара, а акай Диловари форс, дар Ватсапам навис. Шери нар чи ҳам Диловар куҷо даёзи? Ҳама чӣ шуд ба охи? Ҳамун на самом деле алоқада набуромад ягон бор. Рӯзи намад дар Тоҷикистонам, як бор бугӯ, алоқада буроя, беҳтарин мешавад. Пеш як бор шинем, қатъи суҳбат кунем. Зинда бош, шери нар. Рида ака, кай меоем? Иншааллоҳ, меоем, брат. Хуби, ака, шукри Аллоҳ. Салому алайкум як бори дига барои бародарое, ки нав даромаданд. Коми лайка шатакат задагӣ нест, бизананд любой чӣ кати. Дар Тоҷикистон, брат, дар ватан, дар Ҳисори Шодмон, Ҳисори Зарнисор. Агар куля, иншааллоҳ, шерои на тоҷик ҳама ҷои ватанда ҳастанд. Конечно, брат. Салом, созӣ, брат, дар куҷоӣ? Дар Тоҷикистон, Акмалҷон, салом, брат. Муҳаммад, салом, салом, шери Аллоҳ. Салом ба таам, брат. Гап нестай. Номерота парто, брат. Ба хотири худат, братҷон, номерома бо мегум та номером бисёри, баъд ҳоли смс бисёр мешавад, мақсад бисёршан успеть намекунем, баъд хафа мешаванд. Бинавис номерора: 929 614 0000. Салом, созӣ, ака, бигӣ, лайка задам. Гап нестай, лайка ба чӣ задӣ, брат? Ака, саволи Муинобод теҷа ҷавоб диҳед. Чӣ савол боша, брат, як бор дига илоҷиш боша, бинавис. Салом, акай, Бохтар дарак надорӣ, оварданаш ё не Тоҷикистон? Не, брат, дарак вообще надорум. Ҳамин қай фаҳмидум, ки ҳамуро парондиам. Ба фикри шахсии ман, бо кадом ҳамин тоҷики худмон парондагиай. Ман даже намедонам, ки парондагиаш. Салом, шернар, аз номи Раҳмоналӣ, бачаи клубӣ. Зинда бошӣ, Раҳмонҷон, брат. Салом ай номи Файзобод. Мустафо Маҷидзода. Зинда бошӣ, Мустафо Маҷидзода. Ман як ҳамкурс дорум ҳамин Файзобод, агар ҳамун дар куҷое бошад, номаш Маҷид, ай ҳамун ма дар алоқа буроя, беҳтарин мешавад. Мирғо, шумо ай 25 зиёд намешен, лайкҳои баномусон миллиона мегзаранд. Э, ӯро аҳамият нате, шери нар, ба худо, ма аҳамият чо наметен. Салом ай номи бачаакҳои Варзобҷон. Зинда бошен, бачаакҳои. 250 000 рубле монда, ака Муинобод теҷа. Иншаалло, брат, ватсап да бубуроен, алоқа. И хелаки навоз биненда, брат, чанд кас номер мепурсад, як явра 100 кас менависа, мисол. Ба мо гум мекунем ҳамон навиштагиҳоро, бисёрша якта дуташда ответ метиҳем, бисёрша гум мекунем. Баъд дига орам алоқа намебуроям, ба як моҳ пас алоқа, э, ту моро ҷавоб надодӣ, ихе ухе. Наврӯзӣ да эфир ту, илтимос, брат. Гап нестай, агар бишавад, пага ё Аллоҳу насиб бирем, агар мекунем. Тоҷикистон ба пеш, шеринар. Гап нестай, зинда бошӣ, лайкотондам гап надорум, миннатдорум. Акаҷон, дохилда гап надорум, шербача. Гап нестай. Ака, одами кори кард, ай пайш нагарден, ибрат шавад дигарош да, Худованд қудрати зиёдтар дод. Ака, одам кори ҳаром кард, чӣ хел, яъне инҷо нафаҳмидум мақсади хита. Салому алайкум, сози, ака, ҳам кӯй бешум, чӣ ҳол дорӣ, ака? Саломатит хуб аст? Шукри Аллоҳ, ака. Командаи кам Сибирск 13 нафар, мо ҳамавақт дастгирӣ. Гап надорум, бародаро, Новосибирск. Зинда бошен, шерои Аллоҳ. Ин лайкҳо ай заргар омадистанд. Гап нестай, Фирӯзҷон, брат, лайкҳо дам гап, худдам гап нестай, брат. Брат, номерои бобои Ҳоҷимирзоро дорӣ? Э, шерои Аллоҳ. Бобои Ҳоҷимирзо ҳар моҳ номерша алиш мекарда, мо даже намедонистем ҳамин корора. Бисёр бародаро занг мезананд, мегӯянд, ака, номери ҳамонро те, номери ҳамон. Ма як номерша дорум, то ҳозира кор намекунад, баъди ҳамон суҳбати ман кардагӣ дига кор намекунад. Мақсад, хафа нашавед, натури номериш кор намекунад. Гап нестай, брат, насчёт паспорт. Охи, насчёт паспорт гуфтестам ку, шелина, посольство, брат. Дар байни 15 рӯз як мода мегирӣ, 9000 зиёд ягон кас да пул натиҳ, ягон посредник масредник кати кор накун, прямой рав дуро, тамом. Салом алайкум, сози хубӣ, бачаоча? Таксисти бепул. Зинда бошӣ, таксисти бепул. Шукри Аллоҳ, созум, хубум. Ба пеш, акай Коля, бачаакои Варзоб катитан, брат. Гапто надорум, бачаакои Варзоб. Ай любой ҳамин гӯшаву канори Тоҷикистон подписчик дорум. Зинда бошен, куҷоеда бошен, зинда бошен. Салом, ғарибо, ба кулли мардуми Тоҷикистон, Тоҷикистон ба пеш. Зинда бошен, кулли мардуми ғариб. Куҷоеда бошен, Худованд хока бигирен, зар гардан. Акай Коля, боз реально Наталья Кузнецова. Ягон конкурс реалӣ намешава, ягон бозӣ, бо чӣ хеле ки мо гуфтем, ягон бозӣ реалӣ намешава. Кадом бозӣ адиди реальныйгиша, ки сума ба ватсап гузарон, билета ба ватсап гир, бозира ба ватсап тамошо кун, бурдӣ ё набурдӣ, ба ватсап ҷавоб тагир. Худат ина хулоса, и ақлат кор куна, худат мефаҳми ҳаминҷаша. Ин маъное ба надора, як хеши тавори ту як 400 000 бирид ё 500 000 ки там мебирид. Ҳамин мо анамида бой додагем, мо тоҷику. Э, салом алайкум, акай Коля, сози, хуби, саломатиёт соз, хонагиётен боши, брат, зинда бошӣ, бачаи оча. Салом алейк, ватану фикри. Медонам, брат, бачаҳо бисёр мушкилӣ доранд. Охи ба як ма кор буд намеша ку, брат. Ҳамхали блогерҳо бисёртар шаванд, ҳам ба гурдаҳо. Ма дигар блогерҳо дар кор надорум. Ҳамхали блогерҳое ки ба гурда бисёр шава, мақсад зур мешава. Ака, номерои ватсап надорум. Салом алейкум, номи бачаҳои клуб, ба пеш, ака. Зинда бошем, бачаҳои клуб, гапто надорум. Эҳе, лайкам 700-та шида рафт қарин. Коми лайка назадай, бизанем, бародарам. Реально 100% ҳаромай. Бо чӣ бугум? 100% ҳаромай. Салом, ай номи ғармиё дамбиён. Гап надорум, ғармиё. Гапто надорум. Комрон Шукуров. Салом алейк, сози, бародар, кам дар ютуб. Ҳисор ба пеш. Федор, зинда бошӣ, ака, гап неста. Ака, через Киргизистон билет бигирам, бирам, ягон проблема намешава? Ҳаракат кунен, лучше прямой бигирен. Ина мо через Ӯзбекистон омадем, ҷанг ҷанҷол шудем дар Ӯзбекистон. Хайрият, ба худо таъриф намекунем, бародарҷоно. Ҳама одамое ки буданд, мисол, ҳамин рӯзи эфирда бошанд, ягон кас ки кати ҳам самолёти мо омадагӣ, ҳамин як сухан кардам, гуфтам: бародарои тоҷик, кадомед ки тоҷикан, агар кати ма бошен, мо бояд ковида сум наспорем. Ҳамаш, ҳамин 80 нафар будем, ҳамаш хес гуфт: ака, катитем. Ҳамин 80 нафар мо як рубл спордагӣ нестем. Мехостанд ай мо 15 доллар бигиранд, ай сари ҳар як кас. Як самолёта 300 кас одам омадагим, як самолёти Боинги калонда 300 одам будем, представить кунед. Хай, ҳамшаҳриҳо худшон гирифтанд сум. Ако, брат, дар Москва лучше прямой биравем. Ман намедонам, через Қирғизистон, мақсад, ман нарафтам ягон. Не, брат, дар Тоҷикистон. Ака, шогирди куҷо шуд? Ваям Тоҷикистон рафт. Кадомиш бошам, братҷон, як акам ҳам шогирд буд, ҳам ака буд, ҳам ҳама чӣ буд, қуввати дил буд, ҳама чӣ. Худо раҳматш кунад, гузашт, брат. Обод бошӣ, бародар. Салом алейкум, брат, ҳисори шодмонда ҷӯшай, чӣ аҳвол дорӣ? Шукри худо, брат, аҳволам хуб ай. Дар ҷӯшай ҳисори шодмон. Ака, шогирд намегирем? Мегирем, чӣ ба намегирем? Салом алейкум, сози, тенҷи, брат. 53 000 монда дасти як посредник тоҷик да, чӣ хел кунем? Ҳамин ҷа ин ҳамин суми каси да ҳамин тоҷикои худмон мондага, ӯ армян, ӯ худозадаоша, ӯ сумонен. Ин ҳами дасти тоҷикои худ монда мондагиш ку, бинависен як бор, илтимос, бародаро. Чанд ҳами тоҷики худмон кидать кардага. Бубинед, чӣ хел бисёр ҳамин тоҷикое ки тоҷики худмона кидать кардага. Акаҷон, бохтаро мурдак намедонам, шери Аллоҳ. Салому алайкум, ака, сози, ака лоиқ. Ака, лайкҳои ма тамом шид. Зинда бошӣ, гап надорум барои лайкҳои худат. Не, ҳастай лайкҳо доли. Ака Коля, саломат бошӣ. Ҳаққи президенти шумо не, мо айкиҷӯи хеле ҳақ дорем. Ака, омад меша ай Тоҷикистон? Не, бародаро, ай Тоҷикистон рафта намешавад. Кадоми основание дора, яъне чӣ хел РВП, вид на жительство, ЗАГС пакс ҳамхалӣ дора, мешава, брат. Салом алейк, бародар Коля. Ҳамин канали Таҷмикс гарени бад мегузаронад бозишона, дар 2 ҳафта 300 билетшон, 3000 билетшона мефурӯшад. Чӣ кор кунам, брат? Барои чӣ ки мо аксарияти тоҷикҳои худмон, айби худмон, мақсад нахарем билет, аммо намефурӯшанд. Ака, ҳамин ҷо маълум шуд, ки ай мардакда номард бисёр шуда. Як сад одам шид, ки мега тоҷикҳои худмон фиреб мекард. Э бародар, э бародаро, шумо бовар намекунед, агар мо да 1000 одам дар як рӯз муроҷиат карда боша, 700-таи ҳамонро мега тоҷик кидать кардага. Даже ай мурдаҳо тоба кардам. Худо, ҷа як бародари клубӣ ҳаста, ӯ худаш медонад. Вақте ки бародараш мегзара, мурдара, майита роҳӣ мекунанд, гӯрш мекунанд, ин ҳаром мегирад, картара мемонад. Тоба кардам, худо, мега оли мурдара роҳӣ накардем, ёрдам кунем. Бибинед, чӣ хел пасттарин одамо дорем, ки ай мурда сум кор мекунад. Ӯ хонагиҳои ӯ мардак дарак надорад, ягон кас дарак надорад. Фақат мехеза, ҳамхалӣ мекунад. Ба амри худо туғрӣ кард, ёфтем шад, рафтан, дидан шад, мақсад. Ака, бира камтар кафтарбозорам камера ки зур мешавад бари ғарибу. Брат, мақсад, любой чизе ки шумо бигӯед, куҷое, кадом деҳа, қишлоқ, мо мерем, мекунем. Леки яхе одамо дар интерес на ҳақорат мекунанд, гапҳои лишний мегӯянд. Акай Коля, дар бораи Ворух чӣ гуфтане ҳастӣ, илтимос? Чӣ шидагай Ворухда, ман даже намедонам, шери Алло. Ака, салом аз номи бачаҳои Панҷ. Зинда бошем, бачаҳои Панҷ. Май клуб, ака, зинда бошем. Муъминобод, салом аз номи Қамари Новосибир, 13 нафар. Гап нестай, зинда бошем. Ай ки ҷои ҳай аму падарта раҳмат. Коля, братан, зинда бошӣ. Ҳамаи тоҷико ҷаҳон. Коля, фақат ба пеш. Ассалому алайкум, бародар, сози, хуби, ака? Шукронаи Аллоҳ, соз, хуб. Ва алайкум вассалом барои бародарои нав даромадагӣ. Салом аз номи Қамари Новосибир, 13 нафар. Ғамгин набош, шен агар худтам ғамгин набошӣ. 500 бор салом додӣ, 1000 бор ответ худада. Ва алайкум бар салом, ака. Ака, обод бошӣ, Аллоҳ нигаҳбонат боша. Ҳамаи бародарони тоҷика, гапто надорум, зинда бошен, обод бошен. Лайкотондам гап надорум, дастгиритондам. Видеоро поделиться кунен, бо вообще зури бад мешавад. Ҳеҷ гап нест, моам бой шавем, ягон касам, мақсад, зарармо намераса. Мо бой шавем, наоборот, иншаалло, дастгирӣ мекунем камбағалуро. Салому алайкум, сози, хуби, акаҷон? Хуша камера кунед. Як мусафир дар Александров тоҷики худмон кидать кардае, пули худша пурсида, муроҷиат бо кардааша. Ҳамон мусафир як ёрдам кун ҳавая, ба хотири Аллоҳ. Мирзо Табаров, шери Аллоҳ, ватсап да навис, иншааллоҳ, ай дастмон меомадагиша мекунем. Ҳаста якҳои дастойни дорем, роҳӣ мекунем, меран, иншааллоҳ. Акаҷон, илтимос. Ҳисор навор карда партоед, ҳама тара. Майлиш, иншалло, пага мерем, я навор мекунем. Ака, мара кидат 20 000 чӣ хел кунем? Ватсап да, фақат ватсап, ака. 673 лайк шуд. 673 чай? Ман ям медаромадам, 2,5 ҳазор лайк мешид, брат. Ям хе даромадан 10-20 минут да 2000, 2,5 ҳазор одам медаромад, ба хотире ки ягон номардӣ кардагӣ нестем, шукри Аллоҳ. Салом, бародаро, неста ягон ҷои кор? Бародаро, кадоме ҷои кори ҳақиқат дора, кидат нестай, ана видео кунен, ватсапи мада партоен. Иншаалло, ман чӣ мекунам, бачаҳо да мепартом. Хай, чанд одам бекор бо ҷои кордор мешавад. Комронҷон, салом, омади Россия ё не? Хатлони, Тоҷикистон не, брат. Наталья Кузнецова чӣ буд, удалить кард? Ака, лайка задам ба клапи. Шӯрух Саидов, зинда бошӣ. Клапи кати назан, телефонат пури хун нашавад. Леки зиёд шуд лайкам, 690 шуд ай 73. Клапиётон бисёра, чӣ лайкот бисёр шуд? Ватсапа намедонам. Ватсап ин ҳами ози 700-та шавад, номерои ватсапа мегум. 695-та лайк, 700-та лайк шавад, номерои ватсапа мегем. Ака, илтимос, лайк напурс, айб, аз ғарибӣ беморам. Теҷе охи, брат, айб нестай лайк пурсӣ, ягон ҷой айбш нестай. Ина 700-та шуд. +7 929 614 0000 номерои ватсапи ман. Фақат илтимос, ҳози занг назанен, дар эфир шидагим. Ҳамн бародаре ки гуфтӣ, ки лайк напурс, айб, ай брат, мақсад чӣ айб, чӣ ҷои айб ша, ҳамира бугӯ. Одамо чӣ коро намекунанд, ба худо, чӣ коро намекунанд, даже ба гуфтан туғрӣ намегирад. Мо я лайк мепурсем, мегӯен айба, ё ки як хел навистем, ки ҳамин номи канал та мусулмонӣ мон. Охи, тоба кардам, худо, и ягон номи канал ман номи худам нестай ку. Мақсад, ин номи каналай Коля Таҷик, номи худам Комроншоҳ. Ака Коля, Ворух киргиззада гирифтадан. Худованд нигаҳдор боша. Иншааллоҳ, мебинем видеоша, кӯя тамошо кунам. Иншааллоҳ, бо мефаҳмем, исису бо ответ метем дар ин саволи худам. Вай дурӯғ мегӯям. Салом аз номи Қирғаниё. Зинда бошем, бародари Қирғаниё. Ба ҳамин наздикиҳо будем дар Қирған, бениҳоят хуб. Як бародари ҳисоримон ҳамунҷа кор мекунад, меҳмондорӣ кард. Худованд сарбаланд обод бошен, бародарои Қирған. Бисёр ҳамин кӯдакӣ ман бисёр рафтагим. Максим Горький, Заргар, Крупский, ҳамин ҷода калон шудем, ам бигӯем, хато намекунем. Коля ака, ту ки ҷодаем? Тоҷикистона, брат. Салому алайкум, лайкагир. Ҷумъахон Раҳмон, гап нестай, лайка гирифтестем. Ака, Тоҷикистон даем? Бале, брат, Тоҷикистон даем. Конкурс ҳаромай, бародарои азиз. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, ҳаромай конкурс. Ҳароми натуральный ҳаромай. Любой кас ҳамин савола тия, ман ҷавоб метиҳам: ҳарома. Лекин ягон конкурс куна, дига ягон чӣ намегӯм. Ба хотири канал ма жалоб зада буданд, заблокировать карда буданд. 2 ҳафта канали ман мурдагӣ буд. Бисёрӣ жалоб мезанад, ба хотире ки мисол мо видео карда будем дар бораи конкурс. Кадоми ақли ин ҳами қаак ақли солим дошта бошад, конкурс бозӣ на ин ҳами қаак бисёр не. Салом ай номи мардуми Ёвон Сити. Зинда бошем, бачаакҳои Ёвон Сити. Ака, кати ҳоҷӣ ягон навор кун, илтимос. Номероша надорум, брат, кофтан дар кора. Чӣ навор кунем, мақсад, дар бораи чӣ навор кунем, ку бугӯ, брат. Пулта аз кали Рустам гирифтӣ ё не? Не, братан. Надод, ҳамунҷа медод, агар надод, як билет гирифта будем, ба хотире ки ҳамура санҷидем, пешай бозиш мо гуфтем, ки брат, пули моро баргардон, як билет гирифтагем, не гуфтан. Мақсад, мо медонистем, ки бозӣ намебарем даже. Салом аз номи бачаҳои ноҳияи Дӯстӣ. Зинда бошен, бачаҳои ноҳияи Дӯстӣ. Брат, кай меои Москва? Иншаалло, ё баъди Рамазон, ё байнои Рамазон постараться мекунем, мебиёем, иншаалло. Ака, лайк барои чай? Сабабаш, лайк барои дига бародаро бибинанд, мақсад, бидуроян, эфир чахчах кунем, просмотр бисёр мегира. Лайк ин ҳами ин ҳами хобӣ мекунад, ки ҳамин видео просмотри зур мегира. Ин ҳами қачай на пул мебурора, ай телефон мада мета, на ягон чи дига, ки яхе одамо бахилӣ мекунанд, мегӯянд, лайк напурс, лайк нагӯ, и хел у хел. Ака, ягон гӯштини калон шамка кунед, илтимос. Ака, ман лайка шикастем. Федя Федор, гап нест, лайка бишкан, гап нест. Салом аз Ӯзбекистон, ака. Ҷонибек Холиқов, зинда бошӣ. Кулли мардуми Ӯзбекистонда салом, бародарҷон. Акай Коля, Твер омада буден, будика, чӣ карден, сума дода? Баъд ҳамон видеоро, бародаро, ай ҳамат хоҳиш мекунем, то охирша тамошо кунен, илтимос. Охириш да онлайн яхе бародаро ҳаста, сума онлайн мегузаронам. Мақсад, мо вай ҳисоб карда наметавонем, ки наличи да дасти мо видео кунем, тамошо кунем. Данг онлайн гузарони, як секунда кора. Мақсад, охири ҳамон видео да мондагем. Мо рафтем, ай ҳами аввал гуфтагем, ки Твер мерем ба сари 40 000. Ҳамон мардак 40 000-ра перевод кард ҳамон вақт. 716 лайк шин, 1000-та лайк бояд шава, брат. 716 чи? Салом аз номи бачаҳои Гаравтӣ. Як бор дигар салом алайкум барои мардуми ғариб, барои бародарои тоҷики ман. Фирӯз ТВ, лайка вертушка задам. Салом ай номи Коля Твер. Зинда бошӣ, Коля Твер. Салом аз ғарибӣ. Чӣ бародаро мехоҳад, ки мо номи канал ҳами 100 кас қариб боз дар эфирен, ай ҳами 100 кас хоҳиш, ки мехоҳад номи канала иваз кунем, ки намехоҳад иваз кунем? Барои чӣ ки номи ман, номи канал май, мақсад. Салому алайкум, бародарон, ҳама каса саломатиятон хуб аст? Ибрагим Ибрагимов, салому алайкум, ака Иброҳим. Салому алайкум, ака, хубен? Салом, салом бошида. Мероб Сафаров, бошитам, брат. Ака, номи чи? Номи ман Комронай, брат, номи худам Комроншоҳ. Не ки номи канала, ба фикри ман, ягон боке надора. Ака, канал 100%-а? Не, қанта бизан ба пеш, не, алӯш накӯ. Ягон кас намехоҳад, як кас, ду кас, ба худо, як гапое менависа, ки э ҳамя номи мусулмонимони чӣ кор мекунад? Комрон, сози, хуби, нағзи, тенҷи, саломатиёт хуб ҳаст? Боши, земляк. Гап нестай, брат, зинда бошӣ. Калите, родной. Че, на, наметонем ҳамада калид дода. Спонсировать чӣ шуд манда дар? Ман шуморо подписаться кардагим. Спонсировать чӣ маъне дорад? Агар бихоҳӣ, ки мо мисоли ҳамон каса дастгирӣ кунем, ҳамонҷа сум мезгара. Агар бихоҳӣ, бизгарон. Мақсад, ин ҳамиқа маъне дорад, ягон маъне дига надорад. Кадоме мехоҳам, мисол, мо ягон ғариба, ягон бемора, ягон каса дастгирӣ кунем, ҳамонҷа спонсировать да медурои, сум мезгаронӣ. Мақсад, 10 рубл, 20 рубл, 100 рубл, 50 рубл, 500 рубл, 1000 рубл, чанд суме ки, мақсад, метавонӣ. Абдураҳим, ҳазор, миллион, 100 миллион чида номта намемонӣ баъд. Не, алиш накун. Калите, калите, родной. Ҳамин номаш 100 суми ҳаром. Як хел одамо, ба худо, хали номи мусулмонӣ, мо номи мусулмонӣ бисёрш мега, ака, алиш накун. Мо мисол ҳама вақт бисёриро гӯш мекунем. Чӣ хел ки ма мондум, ки бародаро кадомид розиян мо конкурс кунем, 76% овоз дод, ки конкурс нака, ака. Мақсад, конкурсҳои хеле беақлӣ, соддагӣ хеле не, конкурсҳои хеле жёсткий, мақсад, конкурсҳои дастони конкурс гуфтам, пранк, пранкҳои хеле чӣ кунем, бисёрш гуфт накунем, накардем. Мақсад, ягон хел пранк видео, даже канал бе видео мо накарда будем. Акай Комрон, ба пеш, зинда бош, гап надорум. Мардуми тоҷико ёдам мекунӣ, Худованд нигаҳбонат бошад. Хеле биромадагиам, шуморо писаться кардагим. Ин тоҷико мо камтарш мулло шаб чира ҳаром мегӯянд, музыка гӯш накун мегӯянд. Ном хеле кардӣ ту дасту бисёрш. Хай, ҳам хеле аҳамият наметӣ, Шерина. Алиҷон бобои, савол. Коля, ман як чанд вақт пеш якҷода кор кардам, чӣ хел гирам, ёрдам мекунӣ, агар имконият бошад? Иншалло, ёрдам мекунем. Ҳоҷи Мирзо, 2021 калите махта намешиносум, брат, барои чӣ калит бутем? Анам бачаҳои Душанбе, салом ба Ҳисор. Зикриёлло, зинда бошӣ, брат. Айноми халқи Ҳисор, вес мардуми ғарибда салом. Калит такте. Салом, Хуросон, ака Коля, сози, хуби, саломатият созай, бародар. Шукри Аллоҳ, мешава, соз ҳам номсозӣ. Комрон 93, зинда бошӣ, Комронҷон. Калите родной, калите родной, калите родной. Пранк кунен, ака. Умарҷон, бо мегум як бор дигар, брат, нашуд ҳамин пранк. Яду пранкҳои жёсткий яду акао, мақсад, совет дода буд, ки ҳамхали пранкҳо оли дар Тоҷикистон умуман шудагӣ набуд, то ҳозира нестай. Мақсад, бикунен, мо ҳаминҷа навистем, дар сообщество мондем, ки кӣ розия мо чӣ кунем, чӣ мегӯям, пранк, кӣ розӣ нестай мо пранк кунем. 76% одам овоз дод, ки накун пранк, ака. Мақсад, намекунем, брат, пранк. Агар розӣ бошен, бисёрид ба нависен дар комментариҳо, Москва да мерем, мекунем, иҷада намекунем. Ака, барои мусулмон интернет раво ҳай, ба фикри ман, дар Қуръони Карим нест. Рост мегӣ, брат, ҳамин интернет худаш як ҳаром чизае. Мақсад, бисёр одамо хонавайрон шуда рӯи ҳамин телефону интернет. Ҳамин вақти бефоидатам мисол ҳайф кардӣ, ҳамо ҳаромай, вақтат бефоида исроф кардӣ вақта. Яъне ҳамин бефоида дар ҳамин телефон мешинем, ҳамин худаш ҳаром. Агар ихе бигирем, ҳар як чиза ҳаром чӣ кунем, мисол, ҳама чизаш худаш ҳаром. Москва камерин 100 000 қарздор мешавад гирифта. Э, бародар, аввалаш Худованд пеши худат дар дурӯғ боша, пеши Парвардигор рост. То 2 миллиона гирифта, агар 200 000 чиай, то 2 миллиона. Ака, ай куҷои сони? Ай дараи Алмосӣ, брат. Комрон ҳашточу не, ма Комрон, Комроншоҳ. Ай номи клуби бостонӣ ҳамада салом. Салом, шербачаҳои клуб, як бор дига видеои клубам мондагим, будроен, тамошо кунем. Сағира, салому алейк намегирӣ? Дима, Димон, салом, шери нар, мардами Клинда салом. Ғариб, интернет ду роҳ дора: роҳи рост одами кам, ду роҳ дора бисёр. Салому алейк, брат, созӣ? Салом, шукри Худо, мешава, соз, раҳмат. Худо, чӣ хеле кай меои Москва? Ака, ба пеш. Комрон 93, зинда бошӣ, дода. Бародар, Ҳисор ай куҷош мешавӣ? Ай дараи Алмосӣ, брат. Не, я намуди шампунай, брат, ам кад дар кор не, пранк. Далер, далер. Барои чӣ, брат, дар кор нестай? Мақсад, пранкое ки одобӣ ина, допустим, не, мисол, ягон маршрутка да мешинем, мисол, ия хеле хидм ози ай пеши хидм пример овардистам. Мисол, ягон либоси харид, камтар харид, чӣ мепӯшем, либоси ягон ҷо модаридагӣ, мисол, ягон ки таксиҳои нами 5 сомона да мешинем, мегӯем, сум надорем, брат. Ина, мисол, хали пранкое не ки ягон кас дар зарар мораса, ягон мақсад, кане чӣ хали рафтор мекунанд ҳамю типа ҳамин ҳамуд, ё ки ягон ина, мисол, ҳаво боронай, таги майкаи тар мекунем худмона, да специально майкамона тар мекунем, мерем пеши ягон фурӯшанда, мегӯем, ака, сум надорем, мақсад, ягон майка, ягон киртая наметимона ку. Ҳамин ашшини халқ, мақсад, чӣ хел мешавад дар ҳамин коро? Мақсад, дилаш месӯзад ягон гар ё ки айбайн рафтагӣ ай дилсӯзӣ? Номерота пурсидеста, бихон, ҷавобш бите, брат. Як хеле савол метавам, ура ҷавоб тиҳем, номера ҷавоб тиҳем, мақсад. Салом ай мардуми Ванҷ, брат, зинда бошем, бародарои Ванҷ. Комрон, нархи наво хӯрока чанд сума? Нархи навои чӣ, брат? Бениҳоят қиматия нархи наво. Например, картошка 4,5 сомон, брат, савзӣ 3 килош 10 сом, пиёз 2 сомон. Ба наздикиҳо худам харид карда будам, ҳамаша медонам. Гӯшт 57-60 сомон шудак. Ба фикрам, Рамазон да, иншааллоҳ, бо қимат мешавад. Намехонӣ, ака, смс? Беш аймара бихон, безор кардӣ кати клуб. Ана мазоқа дорам, ака, охир меган ҳар чанд соат. Нархи навои хӯрока чанд сума мега? Мехонӣ, ака, смс? Коля, ҳамкорӣ мекунем барои фаҳмондани мошенникҳо? Шуба не, брат, ватсап да бидро, мефаҳмонем та чӣ ко кардан дар кора, чӣ ко кардан дар кор неста. Натарсидан, ахе, буро, буро ҳамин, брат, рӯзат як рӯз не, як рӯз буд шава, мекушанд та, ё ки мемирӣ, ё ки Аллоҳ ҷонта мегирад. Ҳамин рӯзи мо агар дар дасти бадбахто боша, ҳеҷ гап неста, ай бароси Аллоҳ мемирем, мақсад, Худованд бо илоҳи проблемаи мо дар кор шавад. Илоҳи проблемаи мо дар кор шавад, миллион бор клуб ҷон. Э, брат, ҳамин Тоҷикистон, ҳамамон Тоҷикистонем, хай, ҳеҷ гап нест. Клуб менависа, Ҳисор менависа, на, ман лично Ҳисорум. Ҳисор ягон ҷои чизе нест, не ки фахр мекунам, ки ай Тоҷикистонум. Салом алейк, созӣ. Ман барои чӣ Коля таҷик нависагим? Мақсад, бисёр оресо хеле заинтересованы мешаванд. Мақсад, Коля таҷик. Салому алайкум. Салом айнуми Ӯзбекистон. Эдик, брат, салом, вес бародари Ӯзбекистонда. Салом, Комрон, созӣ. Александров Фирӯз. Фирӯзҷон, салом, брат, созӣ, хубӣ, зинда бошӣ, брат. Ба фикри ман, кори хуб нест пранк. Николай Николаевич, брат, ози агар ихе бигирем, чӣ хеле ки мара мегӯянд, номи ту Коляй ҳаромай, хеле каналат ҳамин номи туам Николай Николаевич Коля буда, ишам ихе бигирем, кори хуб нест. Лекин мо намегем, мо ягон кори бадӣ мекунем. Пранка ман бофаҳмондум, ки мақсад ҳамин дилсӯзӣ ба халқи тоҷик ҳаста ё ки нест. Ҳамин чиз ай байн рафт. Мисол, як патинкаи даридагӣ ё як почада патинка дори, якташдане, мақсад, мери, меги, ака, надорум сум, реально, ай ҳама арзон патинка чанд сума, ака? 20 сомон ё ки 40 сомон, ака, якта тема, ака, надорум абсолютно. Ку ҳамон мардак мета ё ки намета? Ин ҳами қачи ягон пранкҳои хали буги, як кас да зарар расонӣ, як кас да хиёнат кунӣ, як кас да чи, и хали пранк не, брат. Пранкҳое ки одобона, мақсад. Ман рафтам, Худо нигаҳбонтон боша, аз ғарибӣ беморам. Теҷи, зинда бошӣ, паноҳат ба Худо. Гап неста, барои лайкот, брат. Дафша маймун чи ту абла. Мара гуфтеста бошӣ, Худованд нигаҳбонат боша, танам даф шав. Акаҷон, охира ҳар кас бо зодгоҳша дӯст медорад, не ки ҳама тоҷикем, иншаллоҳ. Ҳама Тоҷикистона бояд дӯст бидорад, зодгоҳ фарқш ча, мо зодгоҳи мо Тоҷикистон бра. Не ки хай, мо ҳамҷа да калон шудем, мақсад ҳамҷара бисёртар азиз медонем барои худмон, барои чӣ ки ҳамҷа калон. Не ки барои ман любой ҷои Тоҷикистон зодгоҳ май, любой ҷои Тоҷикистон. Бикун пранка, гапзан шамада. Шери брат Комрон, Фирӯз Александров. Шери нар, брат Фирӯзҷон, ман тура шинохтам, шери Аллоҳ, зинда бошӣ. Хушо ислом шонӣ. Мо ҳама бародарем. Алҳамдулилло, мо ҳама бародарем. Правильно, молодец. Салому алайкум, ай Южный Сахалина. О, бача, гап надорам. Салом алайкум. Гуфтӣ аром, ане ки даф ша гуфтӣ. Брат, ман тура нагуфтам, ман касе мара гуфт даф шав, бро, рав. Ман ҳамура гуфтам, ки майлаш, ҳазор раҳмат, там даф шав. Ман агар ту нависта бошӣ, ту дар мақсад ту мара гуфта бошӣ, ман ҳам ҳамун гапа гуфтам, ягон гапи ман боз даже гуфтам раҳмат, тунам даф шав. Ман худта нагуфтам, шерина. Бахшиш агани, братҷон, ту мара нагуфта бошӣ. Салом ай шаҳри нав. Зинда бошен, бачаҳакои шаҳри нав. Акай Коля, як чизе гум каса. Мешиносӣ? Ай чӯзӣ, чӯзӣ, чӯзӣ. Акай Неъматам мешиносум. Ҳо, мешиносум, чанд каса мешиносум. Зинда бошӣ, ака, ака. Ку ҳамиқа гапи задӣ, ку ягон. Э, ҳушам рафт, ай ҳамин барои билетгирӣ бисёр ҳамин подписчикои ман ба худо мара занг зада гуфтаган, гап надорем, мо ҳамин тура гӯш кардем, мақсад ҳамин билет хариданӣ будем, нахаридем. Бисёр занг зада гуфтагиан малеки. Ислом Тоҷикистон, най бач. Ислом Тоҷикистон дай бачаша тӯй кард, файродат кард. Ба худо қасам, брат, ман даже намедонистам Тоҷикистон да буд. Занг задам як ду рӯз пеш, салом алейк кардам, гуфта ки дар Тоҷикистонам, леки файродам накард, худу зада ту. Ҳоли саҳар гап ши мезанем. Не, ман ягон каса гапи ганда мезанам. Манам тура, брат, гапи ганда ман тура нагуфтум, унам инаи бародари шаҳринавира гуфтум, ки мара ман фикр кардам, мара гуфтеста даф шав. Ман гуфтам майли, ҳазор раҳмат, турам даф шав. И ту да дахл надора, брат. Салом аз Нилӯи Бостонӣ. Далер Боқиев, зинда бошӣ, Нилӯ Сити. Субҳон Зоиров, куҷодӣ? Тоҷикистон да. Алиҷон 84, салом алайкум, сози хуби як Колияҷон. Ва алайкум ассалом, шукрона Аллоҳ. Коля Таҷикистон дай, брат? Ҳо, братҷон, Тоҷикистон дай, неъмати. Ҳо, брат. Исматулло, ҳо, брат. Салом, бачаи оча, созӣ, куҷодӣ? Ту куҷодӣ, куҷодӣ, куҷодӣ? Тоҷикистон ватанам, ҷону танам Тоҷикистон ба, брат. Ака, аз барои Аллоҳ ман мегӯм, ҳамин кори интернета бас кун, беҳтарин мешавад. Хай, бахшиш. Чӣ да охи, братҷон, ҳамин савола додӣ, мақсад ман ина ҷавобша намедонам, барои чӣ беҳтарин мешавад. Ина ту ҳозир мара ҳамин ҷо убедить кунӣ, ман ҳамин рӯз иборат бас мекунам, ҷавоб мегӯм дар гапам, агар ту мара убедить кунӣ, ки барои чӣ бас кунам, брат. Ай рӯи ман худо ба шукр, ман фахр мекунам, ки чанд бародар пулша гирифт. Даже будам бародарое, ки мара занг задан, гуфтам, мо номи хита гирифтем, ки дар канали ҳамон одам мепартоем, та сумона гузарон. Ина ижда чӣ мегӯ, ҳамин ягон ҷои гандагиай, брат. Ҳозир асри 21, ҳама ҳамин интернета, ҳама ҳамин телефона, ҳама чӣ даштагай. Ҳамин боварии комил дорам, хонаи шумо дар сари ҳар як одам як телефон дора, брат. Аз ғарибӣ беморум рам теҷи. Ҳамин саволе ки мара додӣ, ки ака, аз бароси Аллоҳ Ман мегӯм, ҳамин кори интернетита бас кун, беҳтарин мешавад. Хай, бахшиш. Ҳамира ҷавоб те, ки ҳамин убедить кунӣ дар байни ҳамин 90 одама, ман просто бахш мекунам, ба ислом туғрӣ намегирам. Ҳамин навистанҳои ту ози навистаси дар интернет читагӣ туғрӣ мегирад дар ислом? Ай рӯи ислом бигирем, брат, як коро, як корои худат туғрӣ намегирад, ҷавоб мегум дар ҳам коро. Ҳамин хонаи худат, братан, сари ҳар як одам як телефон дорад, ҳамун туғрӣ мегирад? Ай рӯи ислом бигирем. Соат чанд шуд Тоҷикистонда? Соат дар Москва чанде бошад, дар инҷа 2 соат пеша, брат. Ҳа, интернет барои ҷавонҳо, ҳа. Ничего себе! Ма амоли ҷавонам, шукри Алло, ай? Ё ту маро мазоқ кардасӣ, ё ки ҳамин бахилӣ кардасти, братан. Ман нав 30 да дуромадам, шукри Алло. О, брат, гӯш намекунӣ. Не, ака, туғрӣ намегирад, навишта. Ман не, ки ман шуморо дидум, даромадам, гӯш кардам. Баъд чӣ кори ман нотуғрие, ки мисол ман накунам шер, на ай рӯи ислом мегӣ туғрӣ намегирад. Правильно, ай рӯи ислом, чисто ай рӯи ислом ҳама кор мекард, ягон тоҷик кидат намешуд, ягон тоҷик. Не ки илтимос, занг назанем, бародаро, илтимос. Эфир шитагем, всё равно намебардорем. Ад хароб шуда. Колячокай амак. Зоирҷон Бегматов, зинда бошен. Худси. 10 сола ма калони дар эфир медурем, мешинем, братан, мо мара ислом гап мезанем. Мумкин ҳамчунин ма таъриф намекунем, ислом бохабар набошӣ, брат, дар ҳам 40 солагӣ. Калонсолӣ надорад эътиборӣ, калонаақлӣ бояд мақбули борӣ. Атои фазли ҳақ ақл аст, тақфир ба фармони Худованди мувофиқ. Калонӣ хоҳӣ, мегарам, маънӣ талаб кун, на ин ки дилбарӣ шумои лаб кун. Ки рӯҳат дар азал қолу бало гуфт, тана дар бистани шайтон чаро хоҳ. Ака, номеро дар корай. Салом ай бачаҳои Ванҷ. Зоирҷон Бегматов, зинда бошем, бародарои Ванҷ. Ака Колаҷон. Ака Колаҷон, мухалиша гӯш на, гап неста. Ака, ҳамин худша пурс, ба фикрам ҳамаи дора. Ай тикток то э ака, и кидат мекунанд, ҳамаро зависит ай худаш мекунанд. Э, брат, и гапи ту хатое, ба худо, инам остра факт далел мебиёрам. Ҳамаро мегӣ зависит ай худаш мекунад. Ҳо, шояд 50% гапат рост боша, ҳар як одама зависит ай худаш мекунад, ки мақсад ҳамун бисёр бародарои мо ҳастанд зудбовара, яъне чӣ хел ай номи Худо мегира, ай номи Аллоҳ мегира, ба номи Аллоҳ ихе, ба номи Худо ухе, ихе. Ӯ мардак мақсад худаш ҳеҷ кара ки фиреб кардагӣ неста, ӯро бовар мекунад, дарав бовар мекунад, вақте ки номи Худою Расул меравад. Фаҳмидӣ, брат? Вақте ки номи Худою Расула мегирад, любой мусулмон дилаш як хел меша, мақсад бовар мекунад. Ҳамин ҳолата ӯ хонасӯхта, ӯ бадбахт, ӯ ҳаром истифода мебарад номи Худованда, номи Расула истифода мебарад, мақсад и бача бовар мекунад. Вақте ки як каси, як бародарро бовар мекунӣ, ягон ҷои чизеш нест, ҳамин мақсад. Кӯляк ҷӯи сури асосан ай дараи Алмусиюм, брат. Салому алайкум, табрик, ҳамаи рӯзи Наврӯз табрик мекунам. Зинда бошед, Наврӯзҳои ҳаматон муборак, бародаро. Куле бародар, созӣ. Барои бародарои нав дуромадагӣ як бор дигар салому алайкум. Пиров, шукри Худо, созам, брат. Рӯдакӣ 07. Акай Куле, аз барои Аллоҳ ҳамира гӯш накун. Охи ман дар форидаша қади ҳамун гап занам, ӯ худаш нафаҳмидаста гапҳои худша. Салом, бачаҳои Макка, зинда бошед. Зинда бошӣ, шери Аллоҳ, дар ҳаққмон дуо кун. Салом, айноми бачаҳои Ховалинг. Зинда бошӣ, ака Коля, зинда бошӣ. Худам худам болельщики худам, гап нестай, баъд мегирем, метем сумошонам. Шукри Аллоҳ, ай дастам омадагиоша худам мегирем, метем, брат. Агар ина ту бихоҳӣ, таам буги бите, ман адресҳоям метем та. Акаҷон, дар куҷои? Дар Тоҷикистон. Ту чӣ кора буд карда метавонӣ? Амин сабр. Ҳеҷ кора, братан, ягон кора. Медонанд одамое ки ман коршон набуд кардагим, худшон медонанд. Ака, салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Коля, роста бензин қимат шуда? Яхе ҷода 8,5 сомон, яхе ҷода мегӯянд 10,5 сомон. Ростӣ гап, бинобар сабабе ки раво маҳкам буд, мошинам дар Москва монд, бемошинам қай тарафи заправкаам намеравам. Салому алайкум. Мухтар теҷера ки кишта намедонам, брат. Акаҷон, саломат бошӣ. Коля акаҷон, ба пеш. Гап неста, братҷон. Ака Коля, подписчик шумоем. Гап неста, зинда бошен. Дилшод Тошев, салому алайкум. Салом, салом. Акаҷон, дар куҷоӣ? Дар Тоҷикистон. Ака, чӣ ба лайк намепурсӣ, ранги дигар блогеро барин? Лайк бумон, братан, ҳамин дилет да боша, бумон, дилет намона. Ака, номерота навис комментария. Номеро ҳамин видео саршавиша тамошо кунем, 5-10 минут пас номеро ҳаста, пур шуд номеро, бо бисёрш ҳози занг мезанам, брат, дар прямой эфир шудагим, мақсад мара правильно фаҳмен. Чандта подписчик уже гум шуд, бояд 200, 300-та подписчик мешуд, ози 93-та монда дар прямой эфир. Куҷо даем, братишка? Ака Алишер 03, ватан даем, шери Алло. Гапош маъно надорад, ба худо. Тамом вақт худаш биромад рафт, ба фикрам дигар гап назад. Акаҷон, як тоҷик пула надодест. Коля, брат, ягон хизмат нест мода? Ҳастай, брат Зоиҷон, дуо ку дар ҳаққи ман. Дуо ку, соқ саломат баргардем бар ватанҳои Москва. Ассалому алайкум. Шинохтӣ ман, ака? Парвиз Қосимов. Ман Парвиз, Парвиз. Як кличкаи безеб дорӣ, ҳамон бошӣ, додарам. Кличката нагӯем. Ҳо, гӯӣ, агар кличката гӯем. Агар ҳамон бошӣ, як бори чӣ? Амин сабр. Ту барои чӣ Москва намеоӣ? Чӣ да, братан? Зиқ шудӣ, ман наомадам. Барои чӣ ки билет бениҳоят қимата, ина роҳи ки суми билета пага мехезим, меравам ина. Салому алайкум, ай Москва, аз номи бачаҳои Ёвон. Зинда бошем, бародарои Ёвон. 200 000 гинте ҳақта нормально метиҳам. Ватсап да нависен, иншаалло мегирем, метиҳем, брат, ҳаста якум, ама ҳамунҷо дар шерои наре ки мақсад мерам, аввалаш худованд мегиранд. Ака, номеро дар кора ҷо биёем. Ҳамин видеоро ай сараш тамошо ку, ҳастай. Салом ба ҳама шерои на. Салом, ай Махачкала, кай меоӣ? Махачкала омада будӣ, баъд ман фаҳмидам. Гап нест, меоем, ҳамин бирем соқ саломат, почамон Москва дараса. Фақат мехоҳам бародароро равам, ай ҳолу аҳволшон хабар бигирам. Дар куҷое рӯи Москва набоша, иншааллоҳ як бало мекунем, меоем. Ҳамин ака, 799-та лайк, 802-та шуд лайко, зинда бошен. Ҳамин лайкҳои шумо ҳастае ки ҳамин бародаро бисёрш омадаиста, даромадаиста, мақсад. Дидисан, кай меоӣ, братишка? Ака Алишерҷон, кай ки худат сухан кунӣ, ака. Гапҳо маъне дора, гӯш кистам. Гапҳот маъне дошта бошад, зинда бошӣ, ака. Ягон гапи ганда нагуфтем, гӯшам кардиста бошӣ. Парвиз Қосимов, Парвиз, Парвиз, Парвиз. Не. Ай куҷои Парвизҷон, братишка? Ягон хизмат дуруни Москвада, брат? Зоиҷон, не, братҷон, ҳама сад ай дари Москвадам, берундам, ҳама шукри Аллоҳ. Фақат дуо ки дар ҳаққмон, иншааллоҳ туғрия. Коля, ба пеш, бародар Коля, ватсап дорӣ? Ҳо, брат, ватсап дорум. Додарҷон пира. Ҳамин видеоро айсараш тамошо кунем, 5-10 минути аввалашда фақат номер ма гуфтагим. Салом, ака, ҳамин. Салому алайкум, чанд қадар? Амин Сабр, чӣ чанд қадар кора, братан? Як бор занг зан, билета пурс, чанд сума. 52, 53 то 60, 70 ҳазора. Не ки ту наметавонӣ ӯ қасума рӯй када, братан. Чӣ дил надорӣ, ҳамин ҷа бугӯ, савол да ҷавоб битем. Охи, бра, як хеле пурсидӣ, ба худо ки намеган. Биги, сума бите, ака, метем, ака, гирифта ҳалола. Чуба ҳалол набуда, вақте ки ҳам мардак мега, ки ман мақсад мебурорум, метем, мегам. Ҳамон мардак наметавона вообще гирифта, як сомонша гирифта наметавона, 1000 рублша гирифта наметавона худаш. На самом деле ҳастам хали бародаро, ки 1000 рублша гирифта наметавона. Ҳалолай, ҳалол неста, ки ӯ мардак ай дилиш, ай шири модараш ҳалол мебахшам уда. Шери нарида, ака. Салому алайкум, дӯстон, ҳама каса хубен, иншааллоҳ. Пиронов ТВ, ин бародарам инсони хубай. Салому алайкум, бародарҷон, гап надорем. Ҳамин любой ахборона ҳамин бародар мебурояд дар канали ҳамин. Шери нарида, 10 ҳазоре ки шиносед, ки датон кард. 10 ҳазорае ки шиносад, ки датон карда буд ку, ака? Ҳамун Парвизум, ака, катим гап зада буди, ака. Намедонам та, браҷон, дар ватсапу навис, шери нар, шояд бидонем. Шиноси ма боша, иншаалло, мегирем, метем, агар зинда боша дар ҳамин рӯи. Коля камиёи Зоирҷон Бегматов, брат, билета бинем, камтар арзон шава. Салому алайкум, бачаи бачаҷон, Тоҷикистон рафтани ҳолат нестам, ҳамроҳӣ на. Биҷикен лайка, пешакӣ раҳмат, зинда бошӣ, ака. Чӣ дар ишота паст кардем? Чӣ, брат, паст намекардам бояд. Ҳамине ки шумо як хелет монде, на ҳамин риши ма, ба худо. А бача, ҳамин қабас нест? 809, 809, 809 чӣ, братан? Лайк 817-та шуд, иншоалло, ҳазора мегзара, мера, агар як соат дига бишинем. Акаҷон, ага. Салому алайкум, Коля, салом. Бачаҳои Петербург, бачаҳои Ҳисор, худмам ай Ҳисор, ай пеши бозорум. Зинда бошӣ, Иломҷон, брат. Акаҷон, агар илоҷ боша, акаи Бохтар ТВда ҷӯ кардем, гап мезадем, Коляҷон. Шери нар, ман ҳамиқа фаҳмидум, ки хали шидай, не ки дигаша намедонам, чӣ гап шидага. Парвизҷон, брат, ватсап ма дорӣ? Агани катим гап зада бошӣ, бинавис дар ватсапум, гап мезанем. Амин Сабр ягон ҳақорат кард чӣ? Шер шаврубоне. Пиронов, 802 лайк, брат. Зинда бошӣ. Ку як ключ те. Ҳозир, як минут, братҷон. Ба худо қасам, телефон вайрон шуда боша. Я чанд бор меҷиқам ба ҳози ӯ акада дода будем як ключ, ина нашидиста бу. Ай. Ана шуд, добавить. Ина, братҷон, ключи додум. Зинда бошӣ, Коля, Алишер Нонсе. Гап неста, акаҷон, зинда бошӣ. Акае ки акаи бародари тоҷик, илтимос, шери Аллоҳ, нака ҳақорат. Ҳамун Чизе ки намега, ҳақорат накун, брат, илтимос кардам. Ака Фахриддин, созӣ, брат? Коли аз суми билета роӣ кунем, чӣ хелай пеши мо биёем? Ваҳдат Сити 08 ҳамиқа гуфтӣ, ба худо, азу раҳмат, шери Алло. Коля, ай куҷои сури, родной? Айдараи Алмосиюм, брат, асосан Айдараи Алмосиюм. Акаҷон, бигӣ 100 лайка як чи дар раҳмат, брат. Айфини сата ҳазорта лайк дада. Не, ба худо қасам, анами хела буд, ҳамиқа баланд буд, ягон кас, ба худо, ягон чим нагуфта. Ака Коля, ришид 100 ай 100. Ака, салом, шумо гражданинед? Бале, бародарҷон, гражданином, брат. Не ки всё равно билет қимата, 7-8 ҳазор сомона. Умед Қурбоналиевич, Жиндара не, брат, Гулдара шидагиай. Не, ози дар дигар ҷоем, брат, ҳамунҷа дар зодаи ҳамун ҷое. Мақсадига чида ҳамад риш риш мегӯем. Пашм ҳамхали фаҳмидем, брат, киштианша роста ҳамхали фаҳмидем, брат, дига хел нафаҳм. Брат, ман именно хита дар назар надорам. Бисёр одам савол метиҳад: чӯба ришта гирифти, чӯба хали, чӯба. Мақсад, ман ягон хел нафаҳмидим. Ҳама сада камтар паст кардем просто. Бисёр ҳамин одамое акай хека, ака хека, бисёр одам ака ришта биги, хе ришта ухе ба камтар пастш кардем, тамом, ягон гап неста. Ба худо, ягон кас мара ягон бор ман кардаг нестам, даже барои ҳамин риш ягон ҷуда. Хай, намедонам. Бу ака ключ моҷи меҳмон намешем? Мешем, чӯба намешем, брат? Куҷо ёбон? Фақат алё кунен ватсап да, иншаалло мешем. Коля, Ҷиндара не, брат. Мошенника суми духтара хурд ёфтеш? Бале, брат, ёфтемаш. Суми ҳамон духтарака 50-ша дод, 50-ти дигаша иншаалло метем, мега. Бо панҷум да ваъда гирифтага. Биё Москва, родной, гап нестай, меоем иншаалло. Ҳоли ҳами сабр, амин сабр буд, чӣ буд, ҳамон пули билета рӯй кунам. Муҳим. И воима ҳо, ба худо, ҳами рост гуфтӣ. И воима сатру риш дар ҳамин интернета ҳичи намегӯям. Ба худо, рост мег, ягон кас мара ягон бор ягон чи нагуфта. Ман инами қадар буд ришм дар ҳамин Тоҷикистон, уна дар Инстаграм ман мондагӣ. Як 3 рӯз пеш ман ришма камтар паст кардам. Ҳамин амин сабр чизе нависеса, удалить накард, мон бинависа. Ака Коля, ози дар куҷои? Чао. Бохтартеҷа ки амура киштан мега, намедонам, ман ягон чи хабар надорум, брат. Ахадам ҷани акбари читура чӣ мешиноси, акай Коля? Шояд бинем, бишиносамш. Бохтартеҷа конкурс, ма ба фаҳмоиши худам, ай пеши худам ман гап намезанам, то что ма дар расти дар гӯши ма конкурс мекардай, касе сум биридай, мошин биридай, чӣ биридай, надодиан, ба ҳамин хотир парондианша. Намедонам, ака, ҳамин қа информация ман фаҳмидам, дигаша намедонам. Ҳақиқати уҷа чие, бра? Братан, ҳамада гап зан, ки сани тоҷик монад Москва, акай родной. Дар шаҳри Москва акаи родной ба қатл расонда. Ҳамада расон, брат, ҳамада гап зан, ки як зани тоҷик монад дар шаҳри Москва акаи родной ба қатл расонда. Ин брат, дар ҳамин халқи мо ҳамин Худованд ҷоша ҷаннат кунад ҳамун мурдагира, не ки чӣ дар кора ҳамаро зиқ кардан дар ҳамин шаби ку як дастгирӣ кунен. Кунтон кунам. Дар пушти клавиатура ҳама зурен. Вақте маро бардоштанд, якта нахеста ай пушти тоҷики хитон гап задам. Ака, ту нари нар. Ина бихоҳӣ, отдельно видео мекунем ба хотири худат. Ака, наред, ҳамат бошед. Коля дар Москва чӣ дай қаридай? Савол аби кайф. Барои чӣ ки ман дар Тоҷикистону барои ҳамун ред кардесиям. Иншаалло, мебиём, ман худшона ред мекунам, ҳамун коми ред мекунам, ҳамонро ман ред мекунам. Ака Коля, давоми ӯ бачае ки модараш ёфт, давомаша напартофтӣ ку? Модарша ёфт, брат, партофтем видеоро, хушрӯ тамошо кунед. Меравад, ай чӣ мегардонанд аэропорт, даже модараш дар чиз аэропорт рафтанаш съёмка кардагианд, бародаро рӯй кардагианд. Медонӣ, э Коля, чӣ гапе иқара намедонӣ? Не, браҷон, намедонам ман. Ман ин мирғои пушти экранам гуфтаистам. Мирға чӣ мегӣ, брат, мирға аҳамият натиҳ ягон вақт. Бародари тоҷик пайдо шуд. Салому алайкум, акай Фахриддин. Дидӣ, ина бародар салому алайка додиси, 840-та лайк. Чавик Халилова. Миллионта лайк монда, гап надорум, ин надорум. Ман брат, шери нари Боря Саид, зинда бошӣ, шери нар. Бо мегӯм ки ҳамин дили гурдара ай ҳамин шумо бо бисёртар мегӯ, шумо сабаб мешен дили гурдаи ма бо якбора зиёд шуда рафтан мегирам. Ака Коля, Тоҷикистон чӣ намегарӣ? Тинҷи амонӣ ов задагӣ руфтагӣ ба пеш, бародар Коля. Гап нестай, зинда бошед. Не, ман шумо расондам, ки ҳама бидона, ма фаҳма, ибрат шава ҳамада. Чӣ гуноҳ карда бошад, ки акаш ба қатл расондаим? Чӣ гуноҳи, Худованд ака бибахшаша, чӣ гуноҳи азиме кардагие, ки дили ҳамо ака ҳамин хел мақсад ба тавор ранҷидагие, ки ба ҳамин кор даст задагие? Коля, хубӣ, боҷада гап зан, ҷои кор надорам. Коля, хубӣ, баҷода гап зан, ҷои кор надорам. Шудмон, касе ҷои кор дора, бачаҳо, дар ватсапи ман партоя, 842-та. Биқаб, гап нестам. Ватсапи ма дар партоя, мо мегирем, видео мекунем. Мақсад, бо мегӯм як бор дига пешакӣ, братано, яке мақсад ҷои кор мерен, ягон ҷо кидать мешен, мо мақсад ҷавобгариш дар калаи ман нестай. Бо пага нагӯем, ки ай канали ту ёфта будем. Инам ҳастай бародарое, ки моро мегӯяд, ки ина ҷои кор дорем, ина эхе эхе, пага рафтем, яке кидать шидем, мондем, бо айма хафагӣ нашава, ки мисол ту рӯй кардӣ, братан. Аблава сар нашуда, ака? Не, олин. Салом аз шаҳри Москва. Духтарбано, салом. Анами Муҳаммад нара. Братишка, як чи шери Аллоҳи. Худованд нигаҳбонат, шери Аллоҳ, хитам шери Аллоҳи, брат. Ҳамаи мо шери Аллоҳи. Бобоги лайка, бобиги лайка, бачаҳои Бохтар. Зинда бошем, бачаҳои Бохтар. Лайкотонам раҳмат. Коми дастгирӣ мекунам, миннатдорем. Худованд дасти кама набинен. Бародари тоҷик, ба пеш. Пахтакор теҷе, там ба пеш, брат. Бародари тоҷикам ба пеш. Акай Коля, боши саломат. Клуб рафтӣ? Маъқул шуд клуб? Брат, мо клуб бисёр мерафтем. Мо ҳамон тарафо чота бисёр рафтагием. Худо ба шукр, ҳама ҷои Тоҷикистон мана маъқула, ҳама ҷош. Фикр мекунам, ҳамин Тоҷикистони ободи худмо, ай Тоҷикистони азизи худмон ягон ҷои зур нест дар ҳамин рӯи ҷаҳон барои худам. Шодрӯз чемпион шуд, акай Коля. Худованд сафи чемпионои Тоҷикистонро зиёд гардонад. Салом аз Ҳиндустон. Э, мошаллоҳ, Насим Нозимов, гап надорум, брат, зинда бошӣ, Нозимов, ай Ҳиндустон. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ҳисори худмода ҳечи гарм шуд. Як рӯз гармай, брат, як рӯз хунука, як рӯз барфай, намефаҳми, ранги погодаи Москва шудага. Амин сабр, ту мудаи кулия соф чумӯи. Раҳмат, Аминҷон, брат. Бо чӣ кор кунам, брат? Ҳақоратам ки бо раҳмат мегӯм. Барои чӣ охи? Чӣ моддагӣ кардем нисбати ҳамин ту бадбахт? Бугӯ. Ака Исфара, салом. Гап нестай, саломат бошӣ. Аз номи бачаҳои Ёвон. Салом, бачаҳои Ёвон, зинда бошен, шерои Аллоҳ. Амин, ту мардак бошӣ, бинавис, инам чӣ гапе шидага, чӣ мушкиле шидага, бинавис. Салом алайкум. Бинавис, ман мехонам, даже чӣ коре шидага. Барои чӣ ки ман шери нарам. Салом алайкум. Созен хубен, ака Коля. Якта ключ те, илтимос, акаҷон. Бародар, се чор кас дар ҳаминҷа ключ додагем. Пула гирифти ай чехо? Пула гирифти ай чехо? Бародар, ҳам савола менависӣ, пурратар навис. Пула гирифти ай чехо? Ту ки да гуфтастӣ, ма да гуфтастӣ? Салому алайкум, рост мегӯӣ, ака Исма. Ака, як ду рӯз пеш як бачаи ёша куштанд дар Москва. Нафаҳмидӣ барои чӣ? Ай сабаби интернет мустастара, бародар, бисёр намедурем. Шумо маро правильно фаҳмед. Як моҳда 300 сомон месупорам дар ҳамин интернет, бо чизаш тамом мешавад. Агар не мегӯянд, вай чия номаш? Безлимита мегӯянд, бо тамом мешавад. Намедонам барои чӣ. Маълум аз Майама. Салом из Майама. Салом, салом, бародари азиз. Кати як зоғ армян соз гирифта будай, оилаш ҳаминҷа будай, барои обрӯ оилаш, барои шарманда нашидан. Фикри Аллоҳ гуноҳ. Кати як зоғ армян соз гирифта буда, ман нафаҳмидум, брат Ислом. Исмоналӣ, кати як зоғ армян соз гирифта будай, оилаш ҳаминҷа будай, барои обрӯ оилаш, барои шарманда нашудани. Охи чӣ ҳам қати зоғ соз гирифта, ҳам қати армян? Ашка мумкин боша, номи настоящийта бугӯ. Братҷон, номи настоящим Комроншоҳай. Комрон. Ту мисли тағои ма шав, Исматча. Акай Коля, чо кардӣ? Наметавонӣ. Пахтако, акай Фахриддин, ту ҳам қаҳрамонӣ. Приветствую аз Нижний Новгород. Акай Фахриддин, шер нарав. Боши, брат. Акай Коля, як ключ. Таҷи Душанбе, брат, WhatsApp да бинавис, ман туда ответ метиҳам, ки наметавонем ҳама да ключ дода. Салому алайкум, шерина. Ки ҷо даем? Тоҷикистон да. Салом барои бародарои нав дуромадагӣ. Амин сабр, ки ҷо шудӣ? Амин, агар илтимос, кадоми ключ дора, ҳамонро удалить накунед, монен, бинависа, монен, шағолиша фаҳма худаш, ки барои чӣ мара ҳар чӣ мегуфта, кадом сабаб кардӣ. Амин ғозай чия? Шеф 007 нараша. Ғозай позай нависа, охи дальше гапоша чӣ дил надорам. Ягон рӯз сиёҳ, ягон бор видео, ягон акашай додаршай бировардагем, мумкин ҳамоа. Салому алайкум, Коля, чӣ хел, бародар? Мара душманон бениҳоят бисёрай, ман худам медонам, брат. Як чӣ номи олиҷаноб доштаи, родной, Аллоҳ нигаҳбонои худата, эҳтиёт кун. Раҳмат, акаҷон. Биги дега гисар 007 МТЖ. Зинда бошӣ, Ҳисор ба пеш. Номи беҳтарин номад, ака. Акай Коля, чува Тоҷикистон рафтӣ? Ягон проблема шуд? Бародар, ту намебиёӣ Тоҷикистон, ягон проблема нашава? Ҳамин саволи мада ҷавоб тешени, на? Чуба рафти Тоҷикистон, ягон проблема? Не, худо ба шукр, ягон проблема гап нест. Барои лайкотон, барое ки 143 одам дуромад, кадоми задагӣ неста, лайка бизана, шутоби дига бародароям дура қачақчақ кунем. Брат, Ҳисор чӣ хела? 100% Ҳисор. Ака, лайко 100 мегзара, мурғо ай 30 боло намешавад. Э, мурғоро аҳамият натеҳ. Маълум ай ҳамунҷа мурғ ки ай охи. Дизлайка барои мурғиш мемона охи, вай барои чӣ ки суратҳои ягон авлодиш ё ки сурати худаш баромадагӣ дар ютуб, номардӣ кардагиҳош. И амин натури мурғ будай. Мада навистагиай, занако да иҷа ҳар гап навис. Мада навис. Э, аҳамият натеҳ, ӯ амина, ӯ мастай чия худо задай бадбахт. Лайка ба харбузаи Ҳисор задам. Во бача, телефонат лах лах меша, лайка ба харбузаи Ҳисор. И харбузаи Ҳисор ҷавоби миллиард лайк ҳама гирад. Ҳами амин ғозай чия, ҳами амин ғозай чия, ҳами амин. Э бача, бира як клуб ба камера ку Парижа бинем, мурдем ай э зиқиро. Шӯҳрат братан, ё ки ту якум бор эфири мада дуромадӣ, брат, ё ки ту видеои мара пропускать кардагӣ, рафта ҳам Парижи клуба съёмка карда омадагием уже мо, братан. Будро внимательно видеои мара ҳамаша тамошо кун. Коля, бро, лайки бепула қабул кун. Рустам, гап надорум, брат. Лайк бепула як хелиш намемонам, бахилӣ мекунад, дизлайк мемонад. Алидинҷон, хоб бовар кунӣ, хоне, брат, аккаунт ма ҳуй кардагим ай 2019, не ки умуман истифода намебурдум. 2020 ҳама охириш сар кардем блогерира, оли як 3 моҳ нашд, 5 моҳ шудам, аги 3 моҳи Тоҷикистон даем, ози 2 моҳда ҳами қадар пешравӣ шудаги, 2 моҳда 51 000 лайк. 007 мурғ ти, бля. Э амин, охи ту дар чӣ кор дорӣ дар дигар одамо? Ту гап мада, ма ядам, ма ҳақорат мекунӣ, ядам 007-та ҳақорат мекунӣ. Ту гап дорӣ, мада, мада навис. Ту чӣ кор дорӣ дар дигар бародаро? Охи ҳамара мурғ менависӣ. Ту худат чӣ? Ту ҳамин ягон кас ҳақорат надора беғарзи худат. Мардак бошӣ, мада навис. Охи на номером боя бор дигар мегум, барои худат отдельно: 929 614 4 чорта нол. Ина ватсапи мая, занг бизан, гап дорӣ навис, чӣ гапе дорӣ бугӯ, ё ки дар ҳамин прямой эфир навис, ман мехонам ба худу. Салому алайкум. Дизлайк мондагиёро ҳақорат накунен ва ё ҳамашон хусурбачаҳои мана. Амин, ҳамун проверка кунӣ, ту чӣ ҳамхалия, чӣ бало, аҳамият чӣ натиҳем барои ами амин киро мегӣ? Акай Коля, Латифи кидать кардагӣ маку 10 000, ака. Чӣ хел Латиф тура 10 000 кидать кардагиай? Илтимос, мада дар ватсапам навис ба ту, братан. Муҳаммадо амин меқапум мода гисар 007 ше нара. Ҳисор бошӣ, хотири мара, кадомит хотири мара мекунӣ, ҳурмати мара дошта бошум, ҳақорат накунед, илтимос кардам. Ҳастанд мурғое ки провокационный одаморо хеле провокат мекунанд. Мақсад, ягон гапи лишний зани, ягон гапи чӣ зани, баъд айдому кор мебаранд. Чокай чанҷангу Халид Миро. Коля, тахта гарами наги, ту барои ман ҳеҷ касӣ. Майли, сохи, ман барои ту ҳеҷ касим. Чӣ гӯ мехӯри дар эфири ма агани? Не, ина як саволи оддӣ, ту чӣ кор мекунӣ дар эфири ма? Ма барои ту ҳеҷ каям. Ҳастам та ба номерои нав тел кардам. Ку ака гап задем. Гуфтем мегирам метем таки. Иншалло мебиём, Парвизҷон, брат, сабр кӣ. Ай пеши Латиф мебиём, туда занг мезанам. Ба мебиёй пешмон аз номи бачаҳои Краснодар Новороссийский лайк. Зинда бошем, бачаҳои Краснодар. Акрам чӣ хел айкуля? Кӣ бошӣ, ака? Акрама мешиносӣ? Акрама гуфтем, биё як бор съёмкат кунем. Карта дорӣ, гуфтем, карта тамонем. Не, гуфт, мардак бурӣ, гапш надорем, гуфт, карта надорум. Ҳама қабулҳои камбағалиш бо не, гуфт, гапш надорум. Салом алейкум, брат, камнамои Идрис Давлатзода. Братҷон, Тоҷикистон дар эфирмон ҳам гунагон ҳам хеле мешавад, аҳамият натиҳем. Камнамо гап стай барои 905 та лайк, зинда бошем. Умар, Умарҷон. Чуба, Умарҷон, ягон хешотон ягон кор шудага, чӣ хеле менависӣ, брат? Салом, брат, ҳамон бачаи тоҷик модараш вохӯрд ё ки не? Не, братҷон, рафт аэропорт, модаршам рафт аэропорт, ҳардуш натонистанд дида. Иша иси гисел кардан, уш усу бирафт. Барои чӣ ки депорт задан. Умар, Умар, охи накун, ака, удалить монуш беста. Барои чӣ охи, чӣ гуноҳ кардам? Як бор бугӯ, як тат бугӯ гуноҳ ма. Ака, Москвадаи Тоҷикистонда ба номи Аллоҳ айбай гапҳои безеб нанависем. Лев Аллоҳ харос мегӣ, шери Аллоҳ. Фаҳмидум та, Парвизҷон, фаҳмидум бра. Ма бурӣ. Зинда бошӣ, Буриҷон. Куля ҳамсоя. Мадина, гап нестай, зинда бошӣ, Мадин. Ака, гапҳома хон, ака. Парвиз, хондестам, охи гап ҳамин гапа ки ту дар ҳамин ҷа бинависӣ. Ман тура фаҳмидум. Қабул доштум гапи тура. Гуфтестам та ки иншалло мебием, мешинем, гап мезанем. Ягон ҷои пинҳонӣ минҳонӣ неста. Ин хела ки, брат, бисёр одам видеоҳо чӯба каманд. Анами гап киштак ману ки видеоҳо чӯба каманд. Лайкотон камай бари ҳамин. Салом алейкум, брат Коля, ты достойный пацан, ты красавчик, ты всегда за справедливость. Зинда бошӣ, акаҷон. Ҳазор раҳмат, ака. Привет, Люблино. Зинда бошӣ. Привет, Таҷикистон бугӯ, брат, дар Тоҷикистон ту тоҷикӣ ё рус? Абу Бандит. Настоящий тоҷикам, брат. Тоҷик. Шери нари Тоҷикистон. Куляб, Ленинград область. Ака Комрон, саломат бошӣ. Ӯ мурғоро аҳамият натеҳ. Э, гаптон надорум, ҳами қанд шабзан ҳами мардуми клуб. Ягон тиш ягон бор лишний гап назадем, лекин. Зинда бошен, шерои нари клуб. Мухтар теҷа чӣ шуд, Коля? Газу бензин чӣ шуд, гуту мара? Ман ай куҷо медонам, Бохтар теҷи чӣ шуд? Ака, ришта гирифтам чӣ Тоҷикистонда? Магай ман худам гирифтам. Чӯба гирифтан ин қадараш истода. Ҳеҷ ки ҳақ надорад риши мара гирифтан. Ман худам гирифтам ришма. Салом ай тарафи Фархор. Зинда бошӣ. Салом алейкум. Муҳаммад Муслим Муҳаммадов. Ака, бародар тоҷик, бародар ба пеш. Кадом шаҳр дар ака? Тоҷикистон даем, бра. Ҳамин занг назанен дар эфир, ина душманои ма занг задистан специально. Номи ма Комрон, ака. Дизлайк мондагиё ҳақорат накунен ва ё ҳамашон хисрбачаи ма. Ай куҷои худат, ака? Ай Тоҷикистон, ай Ҳисор. Ассалому алайкум, бародар, ҳама каса хубен, иншааллоҳ. Газу бензин проблема? Конечно, брат. Газ 4,5 сомон, бензин 8,5 сомон. Саломат бошӣ, Коля, мо бачаҳои клин. Гап неста, шерои нари клин, номеро тара Спарто. Ҳам видеоро ай сараш тамошо ки, 5 минута чиа мебинӣ номерора, брат. Салом, чӣ хел, ака, дар Россия худат нагирифтӣ? Ами аз барои Аллоҳ гапи соз гап зан. Э, мону саг ҷакидан мегира, брат. Мон чизе мега, амин бига. Амин ту дар зелёный светофор. Дубор дубор бугум. Чӣ гап хабара? Тинҷи амоне, брат. Ака, клубиёи мо тенҷа. Ҳамаш неки як хел шаҳсабош намебардора, баъд пишти клуб гап мезана. Аҳамиятшон натои, касе чизе мега, шеринар ҳамо. Не, брада, мегӯ. Салом алейкум, сози хубӣ, ака, зинда бошӣ, зинда бошӣ, ака, нарида можда дорум. Умедҷон, гап нестай, брат. Салом алейкум, ай номи бачаҳои Қумсангир, шеринар. Зинда бошем, бачаҳакҳои Қумсангир. Инқилоб мешавад, иншааллоҳ. Коля, ай куҷои ту, брат? Ай Тоҷикистон, ай Ҳисор, брат. Ягон разбор боша, занг зан. Ягон разбор нестай, шеруна. Коля, чӣ хела ҳардумон як бишапем? Мегӯянд ҷангӣ. Не, братан, ҷангӣ нестем, саг ҷанг мешавад. Ту зури бадӣ, братан. Коля, бародарон, ягон суханаш бемаънӣ нестанд. Рӯдакӣ носем, шери Аллоҳ, аҳамият нате, кадоме чизе мегӯям, он бига, удалить накунен, фақат навистагиҳошона. Ака, дар қалъаи Ҳисор била. Бахтияр Шарипов. Коля, бародар, ягон сухан. О, бале, бародар. Коля, як пранк накардӣ, клуб рафта будӣ. Охи, брат, ҳамин подписчикои ман розӣ нашуданд, 76 фоизш. Мо ҳамҷа мондем, ки мисол ки овоз метиҳад, ки пранк кунем, 76 фоизш гуфт наки пранк. Салому алайкум, сози, ака. Э, Парвиз, а бача, ту 100 бор гуфтӣ, бест эфир тамом шава, занг ма қатит гап мезанам, охе. Сайдинӣ чӣ мекунем дар коша? Ака, братан, ранги ғаффорӣ. Ранги чизе ҳастум нестум, худованд ҳам хел фарда, брат. Бачаҳои Фархор, зинда бошӣ. Мурғо бе хурӯз мондиан, аҳамият натиҳед, аға. Гап нестай, брат, аҳамият на. Салом айнои бачаҳои клуб, зинда бошанд бачаҳои клуб, гапто надорум, шеруна. Коля, ака, чӣ ба Тоҷикистон рафтӣ? Намеоӣ дигар ин тарафо? Ҳамин савол ба номи Худо дили маро гирифт. Чӣ ба Тоҷикистон рафтӣ? Шумо намеоед Тоҷикистон ягон бор? Ё ки шумо дар Тоҷикистонам, брат? Ака Комрон, ҳамин шабакаи моро як эълон мекардӣ, бародар, шабакаи исломӣ мебошад. Пешакӣ раҳмат ба ҳамат бародарон. Таҷмуслим официал дастгирӣ кунем бародара баъди эфири ман. Салом алейк, бародар, аз номи бачаҳои вахта. Ва алайкум бассалом, Қарабой Қараевич. Салом алайкум, ака, ном чанд ҳама номерои ватсап ма ҳамин видеоро ҳамин 5 минути пеша тамошо кунед, мебинед. Шаб як пранк кун Ҳисорда. Розӣ нестам, бачаҳо, бисёраш, брат. Брат, лучше камбағалоро ҳама каса ёрдам кунем. Беҳтарин кор меша, лучше камбағалоро ёрдам кунем. Ин беҳтарин кор меша, ба худо. Бениҳоят камбағал бисёра, бениҳоят занг мезананд: ака, биё видео, биё, карта монем, акаҷон, илтимос, биё, хонаҳомона бубин. Мақсад, наметонем ҳамаи ӯро чӣ карда, видео карда наметонем. Салому алайкум, Комрон. Салому алайкум, Омадҷон Алим. Салому алайкум. Салом, акам. Не, брат, шампун. Тоҷикистон ба пеш. Абу Бандит, гап нест, брат. Коля, брат, зинда бошӣ, фақат ба пеш. Пиронов ТВ там ба пеш, бурдборӣ дар канали нав, то есть канали беҳтарин. Ака, Клуб биё, як меҳмонӣ кунем. Нону намаки клуба бениҳоят бисёр хӯрдем. Ҳамин бо ба ҳамин наздикиҳо клубда будем, брат. Кадоме видеоро тамошо накарда будем, тамошо кунем видеои клубо. Акай Ғаффор, коло шери нара хитам ҳамту. Гап нест, дизлайк мондагиёро ҳақорат накунен, ҳамашон хисрбачаи ман ҳама лайк мемонад, иншалло. Ӯ шағолое ки дизлайк мемонад, ӯро аҳамиятшон натем. Ман даже зиқ намешавам барои дизлайкшон. Лайки ман қариб 1000 шуд, ина 950-та. Коми лайк мондагӣ нест, якшатагӣ бизанед лайка, 1000 меша худи. Пулод бачаи кияе дар Алмосин? Пулод агар мулло Пулод боша, бачаи амаки ман. Ака, шери нари мурғоро гӯш накард, тоҷики худмон кун ку аз бачаи клуб лайкам мурғоро гӯш накард. Барои анақа тоҷик қадр надорад. Ҳазор раҳмат, шери нари клуб. Рост мегӯӣ, тоҷики худмон барои ҳамин корошон бисёрш беқадр шуд, якдигариша ҳурмат накард, якдигариша хост, якдигариш. Э, бародаро, чӣ коре мекунед, намекунед, худованд ҳамун чени ҳамун лоиқи худтон метиҳад ризқи рӯзитона. Ягон кас зиёд намешава, ягон кас дигар. 952 лайка задам. Ба чӣ зади 952 лайка, Шерина? Як лайки жирный аз тарафи ман. Аммо кори духтар пулаш чӣ шуд? Пули ӯро ҳал шуд. Аввалаш худованд то панҷума бояд возврат шава, иншаллоҳ. Якдигарфаҳмӣ кардам, видеоша мақсад гирифтем. Бисёр ҳам видеоро мо мегирем, мақсад, пула ки гузаронанд, мо дар просмотри ӯ видео дар кор нестам. Мо главное кори ҳамон одам буд шава, мақсад, мо хурсанд, ҳам ӯ хурсанд, ҳам мо хурсанд. Акай Комрон, ма ай Шарора. Руслан Давлатов, зинда боши, шери нари Шарора. Ай рӯи ёвонӣ рафтӣ ту ҷебу гуфтан проблемат кардай, рафтӣ камтар шаҳр диди, ака. Суҳробҷон, брат, бо як бор дига мегӯм, ки ай рӯи ягон зод ман омадагӣ нестам Тоҷикистон. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, ҳар соли нав ман 5 рӯз пеш билет мегирам, мебиём. Вақти раҳ ҳуй буд, ба мошина меомадам, кадоми қати ман бисёр ман одамам овардагиам, мақсад, авосу клиент мегирифта меомадем. Як бор 27-ум да биромадагием, соли нава дар Қазоқистон гузарондагием, шаби 27-ум биромадагием. Мақсад, ӯ ёвонӣ ман ай ӯ чӣ битарсам? Ӯ вақти дар пеши ман буд, ӯ чӣ чӣ гирӣ, баъде ки ман ай ӯ дур шудам, ӯ ба видео да ба хали зурӣ кард. Ман да ӯ чӣ, ягон чӣ айвай, ман чашми тарс надорам, ба худо қасам. Ака Комроншоҳ, созӣ? Маем Умар Ёвон, дар самолёт омадем. Созӣ, ака Умарҷон, зинда бошӣ, шукри Аллоҳ, созум. Коля, салом, кай бармегарди Россия? Иншаллоҳ, камтарак ҳамин билет арзонтар шава, брат. Бениҳоят қимата, фарқ надорад шаҳрванди Россияи, шаҳрванди гиҷоӣ, билет ай 7000 зиёд. Суҳроб, ҳамун ёвонӣ ра пешаш бира як будозата. Нака, ака, аккурат монуш беста. Акай Коля, лайка биқаб аз Ашт. Зинда бошӣ, бародари Аштум. Лайк 973 та шуд, ҳамура худат мондӣ, ба фикрам. 970 лайка ҷиқидам. Я удар задем, лайка я удар задем, Шерхан хан. Гап нестай, брат, брат бошида. Пулоҷон Қосимов, зинда бошӣ, Пулоҷон. Саволи мада ҷавоб навис. Тоҷико дар ислом камтар систам, илм нест, барои ҳамтарӣ кор мешавад. Коля, я совети гизалашон битем. Я совети гизала, братан, ман 10 совети гизала дорум. Бо мегум ҳамин совет ма, ки агар ҳамон вақте ки тоҷикои мо номшон дар ҷаҳон мемонад, ҳамон вақте ки якдигарро ҳурмат мекунанд. Якум гап, ҳар як тоҷики мо худаш худша ҳурмат кунад, якдигариро ҳурмат кунад, иншааллоҳ, олам гулистон мешавад. Барои чӣ ки мо тоҷико бисёрмон, аксариятмон якдигаримон мехоҳем, як тамон ҳавай камтарак як бой шава ё зур шава, дили сиёҳ дорем, мехоҳем ҳавай зур шавем. Фарқ нест, ту Худованд ту дар ҳамон қад додага, ав дигар зиёд наметавад, та сад бизанӣ, бикши хита. Ту пота ба пой вай дароз нака аввалаш. Ӯ дар ҳамон қад додак, Худованд ҳамонро лоиқ донист, ҳамонда дод ҳамон қадчи. Салом аз шаҳри Москва, аз номи як оила. Додарҷон, мо пул дорем дар дасти як бадбахт, 6 сол шуд. Илтимос, ёрдам бидеҳ, пули мо. Кӣ бошен шумо? Дар Ватсап нависен, иншааллоҳ. Ҳамин видеоро ай аввалаш тамошо кунен, ҳастай ҳамин видео, номеро ҳастай. Мақсад, дар ҳамин видео чанд бор номерро такрор кардем. Моро кидать кардан, ягон ёрдам карда метавонем? Факт, далел, доказательства дошта бошен, албатта, метавонем. Салом аз номи бачаҳои Файзобод. Зинда бошен, шерои нари Файзобод. Салому алайкум, брат. Салому алайк, Коля. Ман просто савол додам, хостам бифаҳмам, бародари тоҷик бифаҳмам. Ҳақорат кардан ки. Э, бача, Суроб, брат, ту савол додӣ, гап нест, ҳақорат чӣ дар кор? Ина хай, ӯ ҳақорат кард, ту бояд ҳақорат. Намешавад, ки ҳам як кас ҳақорат кард, як кас хап кунад як бор. Ҳамун бародар изо мекаша, вақте ки ту хап кунӣ. Ҳазор раҳмат гӯ, ҳамун худаш изо мекаша. Лекин ту ина бо ҳақорат мекунӣ. Чӯба ту бояд ҳамин зурита нишон диҳӣ дар ҳамин ҷо. Не, ту саволи неправильно додӣ, брат, якумш мегӯй, ай рӯи ёвонӣ чунчи чунчи. Кияй ӯ ёвонӣ худаш? Гӯям мошенники бадбахтам, ман ӯ да чӣ кор дорум? Ман то что ҳам пули як бародар моро гуфт, ки ака, пули мара гирифтате, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, рафтем, пулша гирифтем, додем. Баъд баъди ду видео, лекин мо вай пешакӣ видео кардем, 15 рӯз ждать кардем, дар 15 рӯз сума надод, дуюм бора рафтем. Тамом, ягон гап шудагӣ нест. Ман баъди вай як моҳ, 2 моҳ дар Москва будам, 2 моҳ пас омадам Тоҷикистон. Иншаалло, бо камтар билет арзон шава, мерем, ягон ҷои мушкилӣ нест. 50-60 ҳазор да билет гирифтан кори осона, брат. Салому алайкум, ака, Тоҷикистон аз куҷо? Шерина дар Москва як хеле, ба худо, 50 ҳазор рози наметавонӣ ёфта. Ма дар Тоҷикистон 3 моҳ шуд бекор хоб, ай куҷоя 50 ҳазор да билет? Чиёқи подавонид кардем, айкора пешпеш карда рафтестем. Гап надорум, Сафаров Суроб. Сафар Сурубов. Тиёқи подавонӣ кати лайкора пешпеш карди. Коля таҷик, гражданини Москваи? Ҳо, Шеринор, гражданином. Леки билет ай 8000, ай 7000 болои ай. Любой каса зан занем, пурсем. Барои ҳамин шаҳрвандои Россия. ТЖК ба пеш, крутой пацан. Там ба пеш, Шерина. Салом ай номи бачаҳои Файзобод. Саломат бошӣ, Талабшо Суфӣ. 996 гуфтум ку, ҳами лайк ай ҳазор таам мегузаранд, аз ҳамам дили 997-аш ҳазорумша касе мезана ози лайк. Ба тиёқи подавонӣ 198. О, бача, ҳазор гузашта. Салом ай номи бачаҳои Файзобод. Коля, созӣ, ака? Ба пеш, ака Коля. Ассалому алайкум, ака Коля, чӣ хеле? Шукрона Аллоҳ. Касе мехоҳад наворои тарбиявӣ. Салом алайкум, Комрон, братишка. Оятулло, брат, номери аниқам. Ҳамин видеоро тамошо кун, комментариҳо дар ҳаста. Соат, мақсад, як вақт 3 шавай. Ҳама агар номерои маро дона, ман успеть ответ тӣ намекунам, брат. Соат 3 да занг мезананд, 4 шавда занг мезананд. Ака, ховӣ? Ҳами соати 3 да любой одам ховай почти. Биги, лайки бохтан. Гап нест ҳами. Ака, кай мебиёӣ Москва? Ки ҷодаи, ака, наомадӣ? Шенар, дар Тоҷикистонам, иншааллоҳ, Худованд розӣ шавам, меоем, брат. Бениҳоят бародаро бисёр ждать доштиам. Лайка ба кроссовки задем. Ман Ҷонибек Данғарагӣ, дар Питер меҳмондорит кардам. Шиносӣ ма Ширина Аллоҳ. Ҷонибекҷон, брат, ман ҳамин, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, ҳамин видеоя ту тамошо кун. Ман барои ту гап задагим дар ҷа, ки моро ҳамин бародари Данғарагӣ меҳмондорӣ карда буд, брат. Чӯба ман туро намешиносам, братҷон. Аллоҳ ай ту розӣ бошад. Салому алайкум. Ҳамин Ҷонибек на самом деле ганда хизмат кард. Мо кори аду бародаро кардӣ рафтем, ки ин моро меҳмондорӣ кард. На самом деле гапш надорам, шери нара. Дар ки ҷое, ака? Дар Тоҷикистон, брат, ман аз Асрор, Асрор. Ман хаз нафаҳмидам, Тоҷикистон да, ака? Бале, брат. Олим Қурбонов, салому алайкум, ай бачаҳои Кӯлоб, замин шерина. Ҳамин ҷо даем, Шерина ака, лайка. Ай бачаҳои Кӯлоб омада 2 моҳ шуд, ака. Гап неста, о брат. Зинда бошӣ, лайктон да гап надорум. Бачаҳои Кӯлоб да, ҳама да гап надорум. Ҳамон занак да чанд сум? Кулли ҳамон занак да чанд сум шад дод ӯ Муҳаммад машинӣ? Ай 100 зиёд ша дод. Иншааллоҳ, панҷумда баёша ба кала гирифт, қасам мои безеб хӯрд. Мақсад ҳама садай. Инҷа яду нофаҳмоиам шудагиай. Реально ин бародар як проблема шуда, проблемае ки на самом деле нишон додам проблемаро. Мақсад фаҳмида мешавад, дар ҳақиқат ба кала гирифт, ки то панҷум метем сума, мақсад ягон ҷо намегирезум. Даже кофта будаеш ҳамон духтара доказать кард, ки ҳамонро кофта буда, мақсад. Салом алайкум, бачаҳои автобус. Амриддин, зинда бошӣ. Экай. Э, акай, гумгаштам, куҷода будӣ? Акай Комрон, имконият бошад, бародар, ключ бидем. Ака, некин корҳои хуб мекунӣ, падартон дар раҳмат. Ха-ха, соати 3. Натури соати 3 занг мезанад, соати 2 занг мезанад. Ака, намедонам, кай роҳа боз мекунанд. Ман худам намедонам. Салом алайк. Салому алайкум аз Москва. 1000-та лайк задам. Гап нест, барои 1000-та лайки задагит миннатдорем ра. Тема ёвонира раскрыва рискни гапи надоре, камтар ақлтона кор фармоед. Абу, брат, аҳамият натеҳ. Салому алайкум. Ин халқи мо нағз мебинад, ки мо бирем, шапем, каллаву пӯст парон парон кунем, хали корҳоро, киноҳои реальный нағз мебинад халқи мо. Хали чизҳои интересный баъд бисёри баъд хайр не, ки мисол, хай, баса, ҳами гапҳо мурда. То ҳозират ҳами ёвонӣ чӣ шуд, ёвонӣ чӣ? Чӣ меша ёвонӣ? Ягон чи, ба худо, ай рӯи ҳамин саволое ки ёвонӣ, ёвонӣ меша, бисёр бародаро ёвон хафа шудагианд. Яду бародари наздикай, ҳамоам шояд хафа шудагианд, дигар алоқаам набаромадан ай рӯи ҳамин бадбахт. Як одам ҳамунҷа бадбахтай, мақсад. Ман чӣ хеле кунам, через худат Гражданство получать кунам, акаҷон? Ту постараться ка аввал напрямую. Ҳар як одам мебина боша, ман аввал ҳамин совета метем, ки постараться кунен аввал напрямую хитон. Як духтарак да, ба худо, як букет гул, як шиноса, ягон кас раса, як дилёвӣ кунен, вай хубтара, чем через як кас дига. Прямой буроен, арзони хоки сиёҳа, 50-100 ҳазор дад, гражданствотона мегирен, иншаалло. Осон ака гражданство гирӣ, роҳоша донем. 1000 лайк шуд, Коля, ба пеш, гап нестай. Пиронов ТВ там ба пеш, брат, иншаалло. Подписчикои ма бори шери нар нест дар ҳами ягон ютуб, дар ягон ютуби ҳами Тоҷикистон. Ака, Инстаграм тама нависам, ответ наметӣ ту, братан. Мумкин ҳамин рӯз навистагӣ, ман любой касда ответ додагим Инстаграмда. Ака Комрон, ҳамон бачае, ки очаша медид, чӣ шуд? Да аэропорт гардонданша чӣ шуд? Гардонданша, брат, депорт кардан ҳамон бачаро. Сози, хубӣ? Салом алейк, ака Коля. Чиба дар иҷа ина иқа лайк мемонӣ, уҷа бисёр намешавад? Братан, уҷа да ҳами бисёр одам дуромадагӣ мона бисёр мешава. Касе ки ҳами дуромад, лайкамона ба бидроя, бисёр мешава, ё ки поделиться кина ози ҳами прямой эфира, лайк бисёр мешава. Иҷа дамони да уҷа бисёр намешава, брат. Ака Комрон, мурғоро гӯш накӣ, падарлаънато кунковам. Баъд беқадр шудем, ака. Соф мурғ бисёр шуда. Мурғо мард бошанд, нависанд, бугӯшон дофи дига ҳақорат мекунанд. Бугӯ, комед якдигарта накунед, бигӣ лақас ба ҷое ки. Ака, бахшиши неки хата. Ака, бахшиши хата нашинохтам тона. Ма, братан, Комроншоҳ, дар Ютуб канал дорум, Коля Таҷик, брат. Бидро, видеоро тамошо кӯ. Ай дастмон омадагӣ тоҷикда ёрдам кардестем. Аввалаш Худованд бо розигии Худо пули як сад одам зиёд гирифта додагим. Акай Комрон, Ҳисордаем? Ака, Инстаграм тамом аст? Ҳо, брат, Ҳисордаем. Усмонов, ҳо, братишкаҷон, сози, хубӣ, саломатиёт хуба? Дар куҷоӣ ту? Коля, брат, билета мефаҳмидӣ, ба справка чанд сума аниқаш? Ба чӣ хали справка? Ман намедонам, брат, ба справка. Ман ба паспорти русим ҳамин рӯз рафтаи будам, билета пурсида будам, 7500. Апрелда, короче, 4 апрел, 10 апрел, 7 апрел. Чорумда бо қимат гуфтам, напурсидам. Баъд ҳамин ҳафтум, даҳумо да пурсида будам, арзонтар ай бо 300-400 сум. Билет ай 7500 болояй. Ака, вазъиятҳо чӣ хеланд? Ягон ёрдам дар кор? Анас, не, братҷон, саломатӣ дар кора, фақат саломатӣ. Як рӯз пула надод, ман маҷбур гирифтум. Жан кати аввал вай даст бардошт, баъд футболаш кардам. Вай мада заявление навиштай. Ман шод надорам барои даст бардоштан, ман барои шод надорам барои даст бардоштан. Намешавад, метавонӣ ай ҳамун ҷо пота дона ҳуй бихӯ, мешава проблема. Мо нақл кардем, як бародари мара лично ай Ҳисор, ай ҳамун бародар коми мешиносам, ҳамун бародара дар Москва ай 7 то 14 адвокатш гуфт, ки метавонша. Худованд аки 2 сол, 3 сол тиянша, айва ҳафта Худованд аввалаш раҳо ёва. Не ки ба хотире ки навхалӣ бурда угрожать кардагиан, оли задагӣ нестанд. Як одама, одаме ки 130 000, 130, 150 000 қарздор буд, ҳамуро мебарад, қати чехо угрожать мекунад. Ҳамуро рафт, ду се каса қабидан, маҳкам кардагиан. Ози шени нар билет пулида проблема боша, ёрдам мекунем бароят, хизмат. Ҷонибек, гап надорум, иншаалло, брат, саломатӣ дар кора, фақат ту хизмата кардагӣ, брат. Ман тудам гап надорум, номерои маро бигӣ, брат. Номерои нав алиш кардагем, братҷон, номероро. 929 614 4 0 ай, брат. Ӯ ватсап ҳаллиш кардам. Ту фикр накун, ман тура фаромӯш мекунам, шер на. Акай Коля, тарафҳои клуб кай меоӣ? Ман Диловар, агар ба ёдат боша, ватсап. Диловарҷон, ҳамин номерои нав гуфтум, алоқа да биро, иншалло меоем бо. Ба ҳамин наздикиҳо будем, як хела пеш видео карда будем ҳамонҷо. Ака, ҳамин теҷи шӯҳрат ки шуда? Давлатбек тош намедонам, брат, баъди ҳамун корҳо дига ҳамун алоқа даам нестам катиш. Чӣ ба, братҷон? Коля, ба пеш. Салом, салом, ака. Ҷонсози, номерои шумо дар кора. Номерои ман, брат, 929 614 4 0. Фақат илтимос, шаву пав занг назанед, нависен, ман худам ответ метиҳам любое время, мегӯм ки бекорум, занг занед. Салом, ака Коля, як конкурс кун. Мурдай. Салом, акай Коля, як конкурс кун, мурдай. Ку Бохтар ТЖ. Фаҳмидем, брат, ҳамин гапа. Ака, ку 123 нафар поделиться кунанд. Аҳлиддин Латифов, 130 нафар агар поделиться кунанд, лайка зананд, бовар кун, дашта дунёя лайк, дашта дунёя бо меҳмон медурояд, ки ина 130 одам чақчақ кардистем. Салом алейк, сози хуби, коро созай. Видеои хайр бимон боз. Мустафоҷон, Мустаф, брат, видеои хайр мемонем боз, ай куҷо монем видеои хайр? Рӯе ки ягон чӣ хайр кунем, иншааллоҳ, Худованд ҷазои хайрта метиҳад. Додарҷон, мо дар Москва кор кардем. Баъд як гапи дигае, братҳо, ки ҳамин видеои хайрия мемонӣ, ба худо, да таво одам бисёр пайдо мешавад. Даже намедонам, номерои ай куҷо мегиранд. Ака, мо да хайр намекунӣ, ака, мо да. Гӯё чата хӯрди, билет 7000 билет боша. Александр, Александр. Па ту чӣ мефаҳмӣ? Ту 7000, ту дар Россия бошӣ, ман дар Тоҷикистон, 7000 тоҷикӣ ман гуфтистам, 50 000 зиёд мешава қариб. Падам ақл дорӣ, коме ҳастӣ? Бесавод ки ҳастӣ, ҳам хеле фикр мекунӣ. 7000 рубл мебуд, ягон кас намемонд, аз ҳамин кампирҳоям мерафтанд ҳамин Тоҷикистон. Салому алайкум, лайка бигир. Ака Комрон, мо ҳамин Москва дар метро но мерем. Усмонов Раббонӣ. Иншалло мебиёем. Иргиз Казов омадааст Москва, Россия. Намедонам, брат, ака, ман дар шаҳри Виборг. Агар дар кор шава, ёрдам. Любой регистрация, патент, гражданство кард будем, баъд 10%. Ман, брат, ягон кас да наметонам халиф савол додам. Салом, брат, ман РВП дорам, хона рафта омада метавонам? Лучше ҳамин постараться кун, вид на жительство таги бо хубтар мешавад, барои чӣ ки ҳар рӯз як қонуни нав бировардисиянд, ба худои ёрам, ман намефаҳмам. Ҳар рӯз як қонуни нав. Метавонӣ, о, 100% РВП ҳам надошта бошӣ, ҳозир метавонӣ омада. Мақсад аис рафтан мегӯм, проблема нашава бо, брат. Салому алайкум, ча алайкум, как через кӯдак меша гражданство спорим? Кӯдак фамилия номи худат кардӣ боша, мешавад, додар, ака катӣ намешавад, падар, модар да мешавад. Салом, брат, чанд бор номери телефонта пурсидам, надодӣ. Мура чанд бор пурсида бошӣ, на, як бор дигар мегӯм номери телефона: 929 614 4 0, брат. Суми калон кидать кардам, гап занон ёд. Ой, метавонам. Оятулло. Аз любой шаҳри Русия пула гирифта метавонӣ? Факт дарер дошта бошен, дар ҳақиқат ҳамун қарздора, иншааллоҳ, чумане ай чанд ҷоҳо рафта гирифтагем, фарқ надора, брат, просто як суханони не кардан дар кора, гапи хуб, гапи таҳсиловар занем, любой зотш мета шумо. Шумо наметия кора, ба худо айба намедонем. Айби чира, брат, ҳама намедонем. Гап надорам, брат, зинда бошӣ, зинда бошӣ. Салом алейк, созӣ. Рустам Иброҳим, салом алайкум, ака, ҳамон одам занг назад дига. Кадом одам, Рустам, брат? Касе камбизоатаро одам мекунад, худо айвай розӣ бошад. Рӯдаки 07, гап нест. Кадоме мехоҳад ёрдам кунад, мақсад ватсап дар алоқа буроен, иншаалло мерем, ёрдам мекунем, видео мепартем, ҳеҷ гап нест. Рустам нашуда. Рустам нашуда, омаданаш. А, Рустами Файзоботӣ намегӣ? Не, нашуд, братҷон, депортатсияш кардан, рафт так бечора, очаш усу рафт встречать кунӣ, видеоша бировардагем, брат, шеф, хов надорем. Ба худо хове доштум, қати шумо гап задам, дига намефура ховра. Чӣ хел номерота гирем? Салом алайкум, бача. Паспорти орусӣ дорам. Паспорт бигирам, ё ИНЖ метавонам пауза. РВП метавонам. Баъди РВП метавонӣ сразу паспорти сурх да биспорӣ. Агар ба фамилияу номи худтон боша, апа. Ака, апа. Салом алайкум, ака, Коля, созӣ, ака, хубӣ, Москва омадӣ? Не, бародарҷон, Ваҳдат Сити, не, брат. Не, нафаҳмидӣ, ман одамои тоҷикоро ёрдам, ман гражданин Россия. Фаҳмидум, брат, чума нафаҳмидум? Очаш рафт Тоҷикистон, ака? Не, брат, не, наомада очаш. Музаффар, салом, салом, бародарои нав омадагӣ. Гап неста, барои дастгириётон, барои лайкшапиётон, барои ба любой чиз задаантон. Э, бародарҷон, ами саволомонро ҷавоб наметиҳем. Бохтар теҷа айдиниё гузашта мегӯянд, роста? Охи, бародар, ман надонум амира чӣ хел ҷавоб диҳам. Ман фаҳмидум, ки амура парондиҳанд. Фаҳмидум, ки барои конкурс парондиҳанд. Бозӣ кардиам, пула надодиҳанд, кадоми брида. Аки дальше намедонум, охи ман чӣ хел ҷавоб диҳам дар ҳамин саволтон. Дар куҷое, дар Тоҷикистон? Инаиша ки медонум, гуфтаистам. Салом ҳама каса. Чӣ гапай, Ҷавомеҷон? Ҳеҷ гап, братҷон. Салом алайкум, Коля, инстаграм дорӣ? Ҳо, брат, дорум инстаграм, Коля Таҷик инстаграм. Кай меоӣ, ака? Номаълум, Шерина. Салом алайкум, бародар. 0404, номаълум, брат. Аммо видеоро чӣ да кур кардӣ, Коля, чанд? Идибек Набиев, кадом видеоро, брат? Метавонӣ ёрдам карда паспорт Россия гирем? Додарҷон, худат туғрӣ фаҳмон, бесавод бисёрай, ту асабӣ мешавӣ. Ман асабӣ намешавам. Акбаралӣ Уроқ, ман асабӣ намешавам. Мо мухлисои тем, баъд моям асабӣ мешавем. Охи, шумо яхтон то кайҷа як арсо додам, мисол 1000 одам зиёд лина лайк мондаги, 1084 одам лайк мондаги, значит, 1084 касам зиёд одам будаги. Мақсад, чира хушрӯ фаҳмонам? Хали саволи чӣ дошта бошен, дар ватсап нависен, иншааллоҳ ҷавобша метиҳем. Зинда бошем. Ман фаҳмидам хита, раҳмат. Гап нестай, саломат бошӣ. Ака Коля, мана бача гражданин Россия мебошад, мара депорт кардагианд. Ман чӣ кор кунам? Суд мерен, ай суд решениеша мебурорен. Бачатон ноболиғ боша, беҳад хуб мешавад, бо агар ноболиғ боша, агар чӣ боша, мақсад, дар основании бачатон мегӯян, ҳамҷа хонаву дар дорем, чӣ дорем, бояд суд чӣ бурора, коғаз бурора тиятона, мақсад. Связной. Ту, братан, чӣ ба мара ҳақорат дорӣ? Ман намедонам, ту чӣ хеле мардаки, ки мардака ҳақорати хеле безеб мекунӣ. Не, ки чӣ корот кардем, ки хеле ҳақорат безеб мекунӣ, брат? Ҳамин гап дорӣ, на гап зан. 929 614 4 0 номером ватсап да навис. Ҳамин ту агар мардак бошӣ. Туро одам гуфта подписать кардем. Хай, наки подписать, ман туро зораам намезанам, брат. Видеои пули ҳамун духтара кидать кардагӣ, ҳамун бародар худаш пайдо шуд, ҳамун Муҳаммад. То панҷума пулша бояд баргардонад. Мақсад, ака гуфт, ҳамин видеоро яъне ма кунен, иншааллоҳ, то панҷума пули ҳамуро ман метем. Ман мардбачаем, мақсад, ман ягон кидать накардам, ман просто телефона гум кардам, гуфт. Мақсад, инам биромади алоқада. Ман мардак, мақсад, бармегардонам. То панҷума надодум, ба видеоя сар тем бу. Мақсад, ҳамуро ждать мекунем ку. Ман агар барои просмотр, барои он чи мебуд, видеоро маҳкам намекардам. Шеф, ҳаво хунука, борон задиста, брат. Кола, ака, гизалаи бад. Не, бародарҷон, гизалаи бад не, охи як хелеш як ҳақоратҳое мекунад, тоба карда худо, худ як сага ина бичинед дарқунуд фалон, фаҳмидӣ? Кунтемотро одам гуфта подписаться кардем. Ман намедонам, ман чӣ озе ҳамҷа ноодамӣ кардам, ки ин бародар ин қадар ғазабгин шуд, бе ҳеҷ ҳақорат кард. Салому алайкум, ака, илтимос, ака, як хизмат кунед, илтимос, ака, кидать кардагиам, ака, омадем Тоҷикистон. Ман я чӣ хел фаҳмам, охи ман намедонам, якара кидать кардиян, ака, омадем Тоҷикистон. Ман дар Тоҷикистонам, брат. Коля, гап зан, шав бикаш сарте. Меробҷон, брат, Худованд ҳастай ку, ай ҳамада зур. Аллоҳ ҳидоятш кунад, тамом. Ман ягон гапи сахт намезанам ягон чиша. Ака Коля, соат дар Тоҷикистон деши хоб надорӣ, ака Коля? Рӯз хоб мекунед. Чӣ, ака Коля? Ҳам маълумати бехобӣ ҳақорат. Хоб кунед. Аҳамият натеҳ, охи, брат. Мон ҳақорат мекардагиш ҳақорат мекунад. Инаби 131 одама, 1102 та лайк мондианд. Ҳамин қадар мо бад мебудем, ҳамин қадар одам мода, мақсад, лайк намемонд ё ки ҳамин қадар одам моро ждать намекард. Ӯ кадом сагае, ки, мақсад, подписать кардам, ман дар ту чун чӣ кардам, как будто ман ӯ қарзу ранги яхе одамо дар ҳамин ба худо мебинанд, дар ҳамин раҳро мегӯянд: «Ака, ягон сумо наметӣ?» Мегӯм: «Барои чӣ?» Мегӯям: «Мо подписчики хитем, лайки моя, лайки моя, сумша наметӣ?» Гап неста, гап неста, метем сумудуна. Чанд бор навистам, ту нахондӣ. Хай, нахондум, брат, надидум. 130-та, 140-та смса, то есть 140 кас навистестанд. Ту бояд маро ҳақорат кунӣ, барое ки ман нахондам. Ин ҳамин кор карда будам. Ту агар имон дошта бошӣ, ягон вақт мардака хеле ҳақорат накун. Ту чӣ хеле мардаки вообще? Як кас савол метиҳад, айдуми ҷавоб меша, мегзара, мераву смс. Бояд барое ки нахондум, бояд ҳақорат кунӣ? Коля, ака, гражданин боша, паспорти русӣ гирифта мешавад ё ВНЖ гирифта? Не, брата, намеша, фақат падараш наметавонад. Ай падар ба ту метавонӣ, мақсад, фақат ай писар ба падара, ай падар ба писара. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ, додарҷон Хатича Светок. Ва алайкум ассалом, апаҷон. Бикаш сараште, брат. Бародарҷон, илтимос кардам. Мешавад, ки як канал ақаллан ҳақорат пақорат набошад? Ӯ номарда, ӯро ман чӣ ҳақорат кунам? Мебахшӣ, брат, сахт гап, ғазабин шудам. Охи, брат, ғазабин мешӣ, ту чӣ хея мардака мегӣ, ман тура фалон мекунам? Ту ба фикрам Саша Москва нестӣ, ба фикри ман. Агар ҳамун бошӣ, майла, ман туро мебахшам. Агар ҳамун бошӣ. Не ки охи, браҷон, ба хотире ки ман смс туро нахондам, ту маро ҳақ надорӣ хеле ҳақорат кардан. Мисол, ҳозир ту ҳақорат мекунӣ, як бародари дигар дилаш дур меравад, ки ман ягон бадии сахт кардагим, ту маро хести ҳақорат кардӣ. Барои чӣ? Барои чӣ ки ман смс туро нахондам. Ман инҷа бисёр смсҳоша намехонем, мақсад намебинем, маънаи ӯро надорад, ки ман мисол именно туда ҷавоб нена дидестам, хондестам, мақсад. Коля, шери нари, ту хизматон одамо расидагиай, мо дидестем. Зинда боша, ака. Ӯ камаю хали мардаки дастоине ки мақсад дар ҳақиқат фикр мекунад, гап мезанад. Э, ако, додаро, кадомид набошен, як бор ман як хоҳиш, як илтимос: пули як бандара равен гирен, тин пули як каса, фарқ надора, ӯ 10 000-а, 20 000-а, 30 000-а, 100 000, чанд суми набоша, просто як бор гирен. Кадоме ки гирифтага, ӯ худаш медонад, чӣ хел азоба. Мери, бараш дард мекунӣ, мери, бая мековӣ, мери, разбор мекунӣ, зора мезанӣ, ҷош мебия, мақсад, ҷанг мехӯрӣ, чӣ коро намекунӣ, ба пули як одама мегирӣ. Худо ба шукр мекунам, ман ба ҳанами синни соли ёшим, ба ҳанами ҷавоним пули садҳо одама гирифта додагим, садҳо одама. Аллоҳ бахшид, вай мардак нестам. Э, вай мардак ай, ба хотире ки гуноҳша фаҳмид, бахшиш пурсид. Ӯ мардак ай, ки гуноҳша мефаҳмад, бахшиш мепурсад. Лекин охир баъд мегӯм, барои чӣ ту маро ҳақорат кардӣ? Мегӯяд, ба хотире ки ту смсҳои маро ҷавоб надодӣ, сахт ғамгин шудем, ғазабин шудем. Кадоме ҳақоратат мекунад, вай значит геяй, бача, назар наги, ҳама зада. Бародарҷоно, смсҳои кадомита ки нахондем, ҷавоб надодем, як бори дигар бахшиш. Барои чӣ ки намебинем, мақсади қадар смс. Гап надорум, барои лайкотон, барои дизлайкотонам гап надорем, миннатдорем. Касе ки лайк мон, касе дизлайк мон. Это мужики Хуршед ТВ, гап надорум, брат, раҳмат. Акаҷон, биги номероша маҳкам кун, асабота вайрон накун. Ва Аллоҳ қасам, то саҳар ҳақоратам кунад, ягон гар асабом вайрон намешавад. Барои чӣ ки ман ягон номардӣ кардагӣ нестам. Ӯ номард асаби худаш вайрон мешавад, ки як каса бе ҳеҷ ҳақорат мекунад. Салому алайкум, Коля, дар куҷо будӣ? Камнамоӣ. Дар Тоҷикистон, брат, интернет гуфтим гапо, э бача. Хай, як кепкаи нав роим накардӣ охи. Ваъда мекунӣ, фақат кепка кӯҳна шуда, кепка кӯҳна шуда. Як кепкаи нав рӯй кун. Шенартан бачаҳои чакҳои Уфа. Шери нари ту, ман бачаҳакҳои Уфа, зинда бошед, бачаҳакҳои Уфа. Связной, бахшиш. Саломат бошӣ, брат. Просто дига ягон вақт хеле ҳақорат накун, брат. Барои мардак намезеб, ба марам ҳақорат кардӣ, майлаш, як кас дигара мекунӣ, ҳамун ба худо ман ҳамин хеле ҳақората наметавонам ба забонам бигирам, ки чӣ хел ту мардак ҳам хеле ҳақорат мекунӣ. Худовандай бахшанда. Саломат бошӣ, брат. Накун дига ҳақорат. Ай ман як насиҳат, брат. Наврӯзи оламафрӯзат муборак шавад. Зинда бошӣ, Шерина, шумода муборак, Акбаралӣ Уроқ. Зинда бошӣ, ака, дар Россия кӯдакдор шавӣ, кӯдак паспорт гирифта метавонад? Метриска метавонад кӯдак гирифта. Салому алайкум, сози, акаҷон, чӯ кардӣ? Акай Коля, ба пеш. Гап нестай. Барои бародарои нав даромадан як бор дига салому алайкум, шерои нар. Зинда бошен, э брат, гумша, гумш. Кира ҳақорат дора, намефаҳмам. Брат, гумша кун. Мешавад, иншааллоҳ, саломатӣ боша. Акай Коля, ту гражданини? Бале, братҷон, ман гражданинам. Э, шери нари, ака, гап надорум. Салом, акай Коля, салом. Димат Давлатов, салом, Коля, одам. Саг душмон мекунад, ту нари, Коля, мардум хеле дастгирӣ кардӣ, мо дидем, бошӣ ба пеш. Раҳмат, братҷон, зинда бошен. Салому алайкум. Коля, брат, ту нари, бачаи ба сабру ба номуси ватанӣ. Пиронов ТВ, гап надорум, шери Аллоҳ, там зинда бошӣ. Баъди ҳамин канали ма, бародарои ман, ҳамин бародара як дастгирӣ кунен, монетизатсияш ҳуй шава, як 30-40 подписчик намераса, шаки ҳамин монетизатсияш ҳуй шава. Брат, бошӣ, гап надорум. Шумоам бошен, шерои Аллоҳ. Акаҷон, саломатӣ созай, пула гирифтиан наметиҳанд, ака, брем бигирем Москвадаи. Кӣ гирифтагай, братанҷон? Ҳастай акои достойный, достойный акоҳо ҳастай Москвада, иншааллоҳ, аҳд лавз бастагем катишон, мақсад ӯй хали намекунанд. Алоқада буроен ватсап да, иншааллоҳ, роҳӣ мекунем, меран мегирам. Салому алайк, ай бачаҳои шаҳри ту, зинда бошем, Фирӯз. Салом, ака, созай. Коля, билети Душанбе Москва чанд сум боша? Намедонӣ? Раҳмат ба пешакӣ. На, майрӯям билет маро ҳақорат кардам. 7000 болоя гуфтум. 7-8 ҳазора гуфтум, кадоми нависта ки чун чи нахоҳ 7000 дар куҷое хали билет 7000 сомон, бародаро, ман рубле намегум. Барои чӣ ки ҳамин любой одаме ки дар ҳамин Тоҷикистон Москва мера, 100 сомон мега ё ки 1000 сомон мега, 1000 рубл намега, нав рафтагӣ шуда. Ҳамин ози ман дар Тоҷикистону фақат 1000 сомон ё ки сомон сомон дар даҳани одам ҳамин хел мешина, мақсад рубле кати 50 000 сомон, 50 000 рубл зиёданд. СМСҳои моро бихон, брат, бо як бори дига бахшиш. Шери наре, ягон гапи личный дошта бошӣ, ватсап ма додум номероша, занг бизан, иншааллоҳ, любой саволи любой да ҷавоб метем, ай медонистагӣ худам, мақсад чизе ки ман медонам. Не ки охи ту бо ҳамон гап ҳамин СМСҳои маро бихон, иҷа чанд бародаро беҷавоб мемонанд, ягон чи ягон чи намега беғарзи худат. Акай Коля, айёвон гап нест, айёвон. Чӣ гап бояд боша, шери нара, айёвон? Салом алайкум, Коля. Ва алайкум ассалом. Вақте Коля менависӣ, брат, и надора, а надора, мақсад исправить ки любой вақт дар кор мешава барои худат. Акай Коля, илтимос, ответе боло да навистам. Ваҳдат Сити, ӯ бача. Намеёвум та, шерина. Ҳамаро поён кардесем, нест. Ваҳдат Сити, брат, да чизем нависен ватсап да, иншааллоҳ, ҷавоб метиҳам. Наёфтум, брат, ба ҳамаи тишида чанд дигаша нахондам. Мегӯям, блогер Бохтар Теҷера бардоштиям. Роста? Э, Худоҷон, тавба кардам, на самом деле. Да ҳаққш як дуо кунем, тамом, чӣ корш дорем. Салом, ака, шумо ВНЖ када метавонед, ман РВП дорум. Метавонем, братҷон, не ки ҳози данный момент дар Тоҷикистонум. Сабр ки, иншалло, омаду мекунем, комил. Ба хотири Коля як дастгирӣ кунем, дӯстон. Иншалло, Пиронов, ба хотири ман тура дастгирӣ мекунанд. Чумани 30 одам чия ки дар ту подписаться накунанд, монетизатсияи ту ҳуй шава. Там иншалло дастгири халқи тоҷик да мешӣ. Кадоми бародарое ки мо тавсия додагем, мо гуфтагем ки ҳамин бародаронро дастгирӣ кунед, ба худо дастгиришон кардагианд, ҳама ҳамун номбардори ватани тоҷик шидагианд. Ин ҳамун ду додарака ман дастгиришон кардам, 6-7 ҳазор подписчик доранд ози. Спортсменто Давлатов Мунис ва Абубакр. Ҳоҷи Макгрегор, хов нестӣ ку? Ака, намеои дига Москва чӣ? Меом, меом. Ҳоҷи Макгрегор, хов нестӣ ку? Нурулло Абдуллоев, брат, бо мо ҳоҷи Макгрегор шудем. Салом алайкум, ту чӣ кораӣ? Собир Одинаев. Такси Ош Исфара Душанбе, марҳамат, маълумот гиред аз канали Исфара 88. Акай Ёнира ответ надодиша. Сеузҷон, чӣ ответим, брат? Чӣ ответим? Любой кас видеои маро дагай медонад худашум. Чӣ ответ шитим? Ҳамин саволда ҷавоб тем, брат. Саг меҷака любой ҷода, корвон мегзара, мера айдими кори худаш. Акай Коля, салому алайкум. Мо бая мақсади мо видео карда шармандакунӣ набуд. Ба ҳамин хотир ман ӯра чӣ ответ тиҳам? Мақсади мо буд, ки пули ҳамон бародарро баргардонам. Пули ҳамон бародарро баргардон, аки дигарош мада набуромадаянд мақсад. Пули ҳамон бародарро баргардон, мо видеоя гирифтем, маҳкам кардем. Ба ӯ дигар чизи мегам, мо буга, брат. Алик, салому алайкум, брат. Ака Коля, Сухофрук ТВ бароба пеш бугу. Сухофрук ТВ гор ба пеш. Бародар, сеюм навистем, намехонем. Аммо ман хафа нестам. Гап нестай, Шерина. Ахмедов, зинда бошӣ, брат. Кида подписаться кунем, ака? Ҳамин Пиронов дар баъди канали ман биромадан, ҳамин Пиронов дар подписаться кунен, ахбор пахбор, ҳам бекеде корҳои дохилӣ, хали чизора, мақсад, меҳнати хуб мекунад, мегирад, тезтар чӣ мекунад, мақсад, дар каналаш мемонад, поделиться мекунад, мардум мебинанд, чӣ гапу хабар рафтааст дар Тоҷикистон. Ма Саъдӣ, зинда бошӣ, Саъдиҷон. Хароб шуда, ака Коля. Наоборот, фарбе шудам, ака, биё дар Москва як ролик, як видеои кунем, брат. Гап нестай, ватсап дар навис, чӣ ролик боша, мекунем. Дастгирӣ кардем ҳамон бародарра. Гап нестай, связно. Зинда бошӣ. Ҳамин ту ҳақорат накӣ, брат, мо дастгириам накунӣ, мо айти розием, брат. Чени баъди ака. Ту тенҷи баъди, ака, ҳурмати сахт мекунам, барои ҳамин шӯхӣ мекунам кати. Гап надорум, гап нестай, Ҳоҷи Макгрегор. Салом бошӣ, шери нар. Чӣ хел номерота биёвем, баъд занг бизанем? Нашуд ВНЖ. Дар кадом шаҳри ҳозир ин ҳамин ту нашуд? Ҳамин чӣ ба бисёри тоҷикҳои худ мо постараться намекунем, аввалаш ки прямой да бирем бикунем. Чем мада як обед гирифтана, чем мада расход кардана, як рӯзи корӣ мара киштана, чем мада ягон сум расход карда додана дама, напрямой худат рав, вай арзон меғалта, бародар. Любой каса ман гуфтагим ҳамин гапа, любой зота. Агар ки действительно натонӣ, чӣ боша, майлис, мо дастгирӣ мекунем. Аввалаш ҳамавақт постараться кунед худто напрямой, любой кора напрямой хуба. Ҳамин стройка, стройка через посредник кор кунӣ хуба ё ки напрямой кор кунӣ хуба? Ягон хонаи хазайнда кор кунӣ хуба? Коля, роста через патент РВП шава спорида, ответ те. Э, апай ҷон, миллионта тоҷик патент дора, ягонта ҳамун РВП натонистеста гирифта. Хали гап дурӯға нестай, хали гап. Саша Сашок, салом, акай Коля, салом, ай Дучанора, зинда бошӣ, брат. Салом, Мурадҷон. Теҷе даем, брат, теҷе даем. Коля, росташ? Ака Коля, Файзобод нарафтӣ, ҳамун бачара съёмка кунӣ? Ҳамин 10 кас ҳақи думбадум нависа, ки ака, Файзобод рав, иншалло, Файзобод ҳам мерем. Ягон мушкилӣ, любой ҷои рӯи Тоҷикистон мерем, барои хотири подписчикомон дар ҳақиқат бовар кунанд, ки мо ба гапи шумо кор мекунем, брат. Чӣ хеле ки 76% одам овоз дод, ки пранк нак, пранк накардем. Ба ҳар ҳол, пранкҳои мо пранкҳои хуб буд, пранкҳои, мақсад, таҳсиловар. Мо корҳое кардастем, ки таҳсиловар боша, мақсад, кани ҳамин ҳурмат, эҳтиром байни халқи мо да, мақсад, гум нашуда ҳамхали пранкҳо буд. Салом, бародар, бахш бохта, ҳамин бохтар дар Бохтарда чӣ гап шуд, нафаҳмидем. Қутбиддин Абдуев. Ҳамун намедонам, мегӯянд, конкурс карда, чо карда, парондиан шояд. Намедонам, рости гап, маълумоти пурра надорам, брато. Не ки, брат, боши, гап неста, ака. Эфир кардем, мо гуфтем, чо карда боша, акара. Гап надорум, лайкотонда гап надорум. Лайк мо лайк камонен, акада. Гап неста, али мондестиян, гапшо надорум ба худо. Ака, номерота намедонем. Шери нар, пула қарз додем, наметиҳанд, 45 000 фиреб карда гаштем, ответ натен, ака. Гап нест, бародарҷоно, номером 929 614 0000. Ба хотири коли як дастгирӣ кунед, шероина. Иншаалло, Пиронов дастгирӣ мекунанд. Ана ҳами сообщество мекунем та ютубда, иншаалло, медуранд, ай канали худам меёванд, дастгирӣ мекунанд, иншаалло. Бародар, дар акаи Коля дуо кунед, кор борош ба бра, амура якта видео. Чӣ мегӯ? Кира, аму Файзоботира, Рустама пеши очаш рафта буд, аму. Гап неста, мерем, иншаалло. Салом алейкум, акаҷон. РВП дар дигар шаҳр бикунанд, дар Москва кор карда метавонӣ? Метавонӣ, ана регистрация кардагӣ бошӣ. Акай Коля, ба пеш бирен, ина Файзобод болельщикем. Гап неста, ина болельщикои Файзобод касе боша, бинависен, бира гуфтам, мерем, иншалло. Ака, номерота намедонем. Шери нар, пула қарз наметиҳад, 45 000 фиреб кард гаштан, ответ те, ака. Охи, номерома гуфтам: 929 614 0000. Номерои ватсап, фақат ватсап кор мекунад, брато. Хеле даем мо занг мезанем, номерот киштага. Охи, ӯ номерои Россия, ватсап даам номера. Коля, чӣ хел кунем, паспорти русӣ гирем? Саволи маро ҷавоб де. Чӣ основание дорем? Ягон основание надошта бошед, иншаалло, ман соқ саломат бирам. Агар квота битан, ман як якта ё дута метан. Хеле воима, ман 20-та квота дорам, та квота дорам. Мақсад, агар квота чанд мегирем, як одам, ду одама ба квота мекунем. А так ман основное мекунам, гражданство через ЗАГС мекунам. Ака, мурғо ҳолиам чорта кам, 40 шуда, лайко 1200. Зинда боши, ака. Всё равно лайко бисёр ай мурғора аҳамиятшон нате. Он бояд ҳами то саҳара ман шинем, бояд ҳамо 100 одаме, ки мо видео кардагем, ҳамо бояд дизлайк монанд, барои чи ки хобшон намебара, вақти маро дар ютуб мебинанд. Лайк теш, иқа лайк теш. Ассалому, ака Абдуғаффор Ғаффоров. Во алайкум ассалом, ака. Ман лайка задам, ключ бите, ссылкара монем. Бародарҷон, ҳар як аз шумо да мо ключ дода наметонем. Ин ҳами ҳама каса хуш омадед, дӯстон. Ҳамун лайка як шапалоқ занем, бо хуб мешавад. Ассалому алайкум. Конкурскунонро парондан дар кор, ҳаққи ғариборо мехӯранд. Ан ҳами гапи ту хатоай. Конкурскунора билет харидан дар кор нестай, гӯй, ман бовар мекунам. Парондан дар кор неста, ягон кас ҳақ надорӣ ту бикушӣ, братан. Худованд одамизота худаш бояд ҷонша бигирад. Ҳоҷӣ, номи каналта Ҳоҷи Макгрегор мон, ҳама розия. Ака, хоб надорӣ? Ба худо, нагӯ ҳамин гап. О, бача, вовремя гуфтӣ. Хобам дорем, лекин ин қадар одам, 120 одам, 1200-та лайк қариб, куҷо хобат мебарад? 121 одам дар инҷа қатъи мо суҳбат доранд. Дар куҷои шеф? Дар Тоҷикистон, Фирдавс. Салом алайкум, ака, ҳамун духтараки сумша як беномус гирифтаам. Гуфтем, сумша гирифтем. Бале, братҷон, ёфтем ӯро. Иншааллоҳ, то панҷума ваъда кардагиам, иншааллоҳ, аввалаш Худованд бояд баргардонам. Ака Коля, аз Беларусия биём, гражданство гирифта мешавад? Агар дар Тоҷикистон ЗАГС надошта бошӣ, агар документҳо, ҳуҷҷатҳо ҳамааш дуруст боша, мешавад. Салому алайкум, ака, тарафҳои бозори Тёплый Стан ягон бор омадагӣ? Имкониятш бошад, як бор биё, просто даро камтар бачаҳо тоҷик қатъӣ суҳбат кун, брат. Салом алайкум. Иншаалло, бародарҷоно, мерем, ё Аллоҳ, ё насиб, куҷое ки моро файруд кунанд, аввалаш Худованд, кадом бозоре ки бачаҳои тоҷик аст, иншаалло мерем, братан, чима намерем. Ака Коля, дар куҷо мегардӣ? Дер видео кардистӣ, брат, ба пеш. Салом, ака, чӣ хеле ки Исфара, брат, хафа нашав, наметавонам ключ дода, бародарҷон, бехафагӣ. Хеле наметавонад, дидгаш наметавонад, дидгаш наметавонад, хафагӣ мешавад. Салом, ака, чӣ хеле? Чӣ хеле права кунем? Хон, бародар, хон, ба права кун. Ягон каса бовар накун, права кунӣ осон нест. Ай ҳама кори мушкиле ки ман ҳамира ҳал карда натонистам, ҳами правая. Ёфтум, одам ёфтуму, бениҳоят дур, тарафи Томска, Томск, короче, 4000 километр айбаи Тоҷикистон мебиёнд мардум. 4000 километр дур ай Москва, дар ҳамин шаҳри Россия ҳастай. Короче, мега, аввал ака мебия, мега, праваша дар дастш мекунам, мете, мега, ба пулша тия, мега, 65 000. Лекин айдумаш нашидем, барои чӣ ки бениҳоят дур буд. Аммо одамое ҳақорат мекунанд, кидать кардагиён, сумшона гирифтагӣ, сӯхта гирифтед. Ҳамин хела, ҳамин хела. Гап нест, додар, ягон основание надорум. Через квота мешавад, додарҷон? Ба чанд пулай квота? Илтимос, ҷавоб де. Хатиша Светло, апаҷон, намедонам ози чанд сумай квота, чӣ хеле, ягон маълумот надорам ози, барои чӣ ки нестем. Ака, маро дар автобус штраф карданд барои перчатка, маска. Чӣ мешавад? Хона берун депорт мекунанд? Ҳамон штрафта хуб мешавад, брат, ки спори, барои чӣ ки бадбахтҳо як хеле кардагианд, ки ӯ проблема мешавад. Беҳтарин мешавад, ки спор, ҳама 1000 сум балу ба пасшон ё ки 5000 штраф кардагианд. Я бало ки биспор, лайка бигӣ. Гап нестай, барои лайк мондагиодам гап нестай, лайка бигӣ, гирифтем лайка, брат. Акай Коля, чӣ ба ҷавоб наметиҳӣ? Серсум шудем? Ё Аллоҳ, тавба кардам, Худо. Наоборот, бесум шудем, барои ҳамин ҷавоб наметиҳем, брат. Салому алайкум, шери Аллоҳ, биги лайка. Гап надорум, брат. Чӣ да ҷавоб надодум, бародар? Ватсап да нависен, иншааллоҳ, ҷавоб метиҳем. Инстаграм да нависен, Коля Таҷик, ҷавоб метиҳем. Охи дар иҷа қадар одам менависа, ҳама ида ҷавоб дода наметавонем. Шери нар тоҷик шумо. Гап надорум, брат. Братҷон, чо кардӣ? Чо кунам, брат? Чӣ ба намехонӣ, ака? Амазон Сафаров, чира намехонам? Як ключ наметавонам, братҷон, ключ дода, барои чӣ ки мардум инаи Исфара 88 сухан кард, худат сухан дорӣ, чанд кас сухан кардиса? Сухан кунед, бародар. Такси Ош, Исфара, Душанбе чутафаҳмон. Ҳами хали чизоро ман, брат, сухан намекунам. Ҳози мақсад, ту хафа нашавай, ма як одам мега, ака, сухан ки билет фурӯшӣ дорем. Ҳози як недоразумение байни баён мешава, и одамо тоҷикои хелмо зуд дарава, ҳама хафа мешаванд, ки мисол ту ҳамура, мисол, ту ҳамура реклама кардӣ, ту гуфтӣ. Ман дигар ягон каса рекламаам намекунам. Назарат намегирам. Чӣ хел назарам намегира, браҷон? Бахт ТВ. Салому алайкум, Коля. Ва алайкум ассалом, шери нар. Ҳамун бохтар чо кадай? Намедонам, маълумот надорам. Ака, конун дар ҷое наметавонӣ ҳозиру дар Тоҷикистону барои ҳамин наметавонам, брат. Ман лайка чанд лайка наҷиқида, ай ёдам биромада, ози қаври лайка мекардам, оҷӣ. Қаври лайка мешаканда, зинда бошӣ, гап надорам. Бародар, ки ҷо шудӣ, наметавонӣ, видео нест. Фархор, бра. Ватсап да нависен, куҷое ки бигӯен, мерем. Ватсап да фақат нависен. А бача, як нафар куҷода 123 ай куҷо успеть мекунанд, шумо ҳам фаҳмед. Мошоллоҳ, Алиддин. Анами гап дар кор буд. Ванҷ 04. Коля, класс. Гап надорам та, бародар. Инҷа чӣ гапа? Инҷа, бародар, чақчақҳо гирм рафтестай. Нашуд гражданство, гражданство нашуд, любой. Ака, чо кардӣ, ҳамун кори мо чӣ шуд, буд мешава? Фирӯз Азимов, чӣ кор, бародар? Ина бин, ки ҳама хали савол қарор метавад. Ҳамун кори мо чӣ шуд? Як кор боша, ман медонам уже, ки ҳамун чӣ корае. Не ки ҳамун корро намедонам чӣ корае, брат. Хай, билет нахарен, конкурс кунуда. Ҳазор бор ман гуфтагим, лично ма худам видео кардагим, ки билет нахарем. Не ки мехарам мардум, бо чӣ кор мекунӣ дига? Кадоме таира ман зӯра занам, ки нахарем? Кадоми подписчики ман, иншаалло, боварӣ дорам, ки намехарам билет. Коля, чӣ хел права кунем? Пеши акаи шер, пеши шери ёвонӣ мерем, иншоалло, права. Коля, дар куҷои? Дар Тоҷикистон. Права ман намедонам, ба худо, права. Ман худам праваи российский надорам, паспорт дорам, права надорам. Коля, дар куҷои? Апаи Хадича, граждани клуб клуби бас. Апаи Хадича, граждани клуби бас ҳамрош мега. Коля, дар куҷои? Дар Тоҷикистон. Ба хотири Коля як дастгирӣ кунен, шерои нар. Як бало кунен, баъди ҳамин видеои ман ҳамин додарака дастгирӣ кунен, ҳамин Пиронов ТВра. Ин бародар чӣ қадр шавқу завқ сахт пайдо шудагай. Иншааллоҳ, монетизатсияш ҳуй мешава, иншаалло, баъди ҳамин эфири мо сабаб мешава. Монетизатсияам ҳуй мешава. Коля, права кардан дар кор? Намедонам, браҷон, ман ягон каса совет наметем, шер на. ЗАГСа кунӣ, проверка мекунанд, ки дар Тоҷикистон дорӣ ё ЗАГС ё не. Ё Аллоҳ, ё Аллоҳ, ё Аллоҳ. Ягон вақт ин гапа дига нагӯ, братан. Конечно, тура ЗАГС намекунанд, агар ҳамн документҳои даркоришонро рӯй накунӣ. Коля, дар куҷои? Дар Тоҷикистон. Биё, ҳамун номерои правакунора бите, илтимос. Дар дигар шаҳрай, брат, мақсад бо мегумтона, яке меравен, ягон тат кидать мешен, ягон чӣ мешен, айма намебинен, лекин мо ҳазорон бор мегӯем, ки бародарҷоно, мақсад ҳозир ҳеҷ када боварӣ намонда қариб. Бобаи Тошмурод салом мега. Умед, Умед, саломи моро ҳатман расон. Салому алайкум, сози, ака, хуби, тинҷи? Ака, номеро дар кор шуда. 929 614 4 нол. Молодец, ако. Рустам Ғафуров, зинда бошӣ, Рустам. Коля, номи асосана чӣ мегуфтӣ? Комроншоҳ номи асосӣ. Комроншоҳи шӯҳрат. Комроншоҳи устопирёне. Салому алайкум, ака. Бародар, ман аз границаи Беларусия ба Русия безаконно омадам, гражданство гирифта метавонам? Мешавад? Не, чӣ хел худат гуфтеси, ки незаконно даромадагӣ, чӣ хел ман Ванҷ 04. Коля, даҳанмон саг кашт. Бародарҷон, успеть намекунем, ҳама резкий хонум, резкий ҷавоб диҳем. Бародар, ман аз кадоме мухлиси Коля Таҷик, лайк мона. Коля, ба пеш, бародар. Коля да ҳамон сар дар куҷои? Дар Тоҷикистон, дар Тоҷикистону, бародарҷоно. Барои нав бародарои дуромадагӣ як бор дига салом алайкум. 112 одам, 1195 лайк. Гапто надорум, барои лайкҳои ки қавша мекунем, гапто надорум. Коля, номи асосӣ чи? Комроншоҳ номи асосиам, ака. Як одами дига айма 150 000 рубл гирифта, 2 сол шуд, наметавонам. Мекунем, чума намекунем? Коля, номи асосӣ чи? Охирон бор пурсидам. Комроншоҳ, бародар, охирон бор маям гуфтам, ки Комроншоҳ. Ака, ҷавобта чанд сум мекунӣ? Ватсап да ответа мегирӣ, братан. Чанд сум да мекунӣ через ЗАГС гражданина? Ҳам як духтараш 100 000 мега. Ҳунар ва табиат. Салом, бародар. Салом, салом. Ту дар куҷоӣ, Коля? Ман дар Тоҷикистон. Аҳлиддин додарҷона, ҳаминҷаӣ? Ҳо, апай Хатиша, ҳами Аҳлиддинам ҳаминҷае, ки шинохта кид, мега гражданин клуби баша. Ватандаи? Бале, ватандаем, ака. Салом, Манчеҷон, салом, брат. Гап нестай, салом мегем, иншаалло. Айнави ғарибо, ака, мара дар Тоҷикистон кидать карданд. А, бача Меҳробҷон, ту, брат, чӣ кидать карданд? Чӣ хел кидать карданд? Номи асосиш, брат, Комроншоҳ, бародаро. Салом алайкум, Коля. Гап нест, гап нест, ака. 504, гап надорам, брат. Э, бача, куҷо шудӣ? Исои Сабзиалӣ, куҷо шавам, братҷон? Хатиша апаҷон, иҷа ҳама акои клубимон буда. Ака, бихон. Рамазон Сафаров, чира бихонам, брат? Кай биёӣ, брат? Иншаалло, постараться мекунем, якам тарак билет арзон шавад. Ака, бихон. Салом, чида дониста кори ҳарома мекунем? Ҳунар ва табиат кӣ? Ма кай кардам? Коля, чӣ ба реша гирифтӣ, ака? Чӣ гирифтам? Решам истодага. Яке ҳамин саволото неправильно. Чӣ ба реша гирифтӣ, чӣ ба рутсиё? Коля, раҳмат, ака, таъриф кардӣ, таъриф кардӣ, бо рутсиё мегӯӣ. Ман хитаиги нафаҳмидам. Коля, чӣ ба реша гирифтӣ, ака? Коля, чӣ ба реша гирифтӣ? Чӣ ба реша гирифтӣ? Риша чӣ хел гирифтам? Ина решам истодага. Паст кардам, нагирифтам, паст кардам. Охи, ман ранги ту раққоса набошум, ман рақс карда натонам. Ака, бихон. Бобои ту шуморо тамошо дорад, салом мега. Ай, саломат боша, зинда бошен. Салом, акаҷон. Коля, чӣ ба реша гирифтӣ? Срочно, срочно. Салом, Коля, акосозӣ. Кай граница Тоҷикистон ҳуй мешавад? Кай граница Тоҷикистон ҳуй мешавад? Ман ягон гар надорам маълумот дар бораи границаҳо, братҷон. 504, мардуми номард. Шояд нара, як кас номардӣ кард, ҳама гунаҳгор намешавад. Аҳамиятш надиҳем. Ҳастанд бародарои дастоне, ки ман тамоман на. Ман тамоман нахаридам и намехарам. Анда кидать кардагӣ, правда. Кӣ кидать карда ганда, Клубҷон? Коля фақат дар фикри ғарибоя. Иншааллоҳ, равад, дастгирӣ мекунад. Наворои нава интизор бошед, дастгирии шумо дар кора. Иншааллоҳ, Пиронов, ҳамун гуфтагиҳо раво бошад, ту меоӣ, якҷоя навигариҳо мекунем. Коля, чӣ ба риша гирифтӣ? Ту ҳамле ки бесавод бача буда, 10 бор як савол ина пас кардам, ина саҳар ба хотири худат покиза мегирем. Чизи шахсии худмай, буфорам мегирем, буфорам мемонам. Ягон ҷои айб чиз, просто провокационный вопрос додисте, ки ягон гапи лишний гап занем, ягон гапи чӣ занем, ягон проблема шава. Бояд ҳами хали коро да тоҷикои худмон бисёрш соза. Хоб надорӣ, Коля? Ту да фарқиш чия, брат? Хоб дорум, надорум, ядам ҳақоратмон мекунӣ, ядам гапи хубмон менависӣ, ядам бо хали савол метӣ. Ман хита ҳеҷ нафаҳмидам. Апай Хадича, бисёр ай клуб ҳама ҷо да ҳастем. Додарҷон, не ака, як навис права да як тоҷик худмо фиреб кардага. Э, бародар, хали миллион кас фиреб кардага. Кия нависем? Чӣ факт дорӣ, чӣ далел дорӣ? Ягон видеои мо бефакту бедалел буромадагӣ нест. Иншаалло, постараться мекунем, хали видеое ки просто так ай ҳаво намебурорем. Коля, кофтаистанд, қапанат пустак мекунанд. Худованд, чизе ки мада дар ҳаққи ман мекунанд, Аллоҳ худаш розигӣ дода боша. Майлеш, ман розием, бародарҷон. Чӣ мара мекунад? Ина ман номерома додаистам, дар прямой эфир шитагим. Ина ман худам ина ҳисор даем ҳозидани мамин. Ина одамота рӯӣ ки охи мара чӣ мекӯе? Ман чӣ бадӣ кардагим, ку бугӯ? Чо мекунӣ ай пеши худи лишний гап зада? Хай, кофтаистам, ковам. Чӣ ба, апай Хадича, хоб надорӣ? Братан, дар Тоҷикистон бира. Аҳлиддин додар, рост мегӯӣ, зинда шерои Клубҷон. Хуш омадӣ, ҳунар ва табиат, бародар. Беҳтарин одамай, Коля. Худованд ба қуллаҳои баланд расад. Кадоми дилаш кушода, ҳамин гапи ҳамин бародарам мегӯяд. На самом деле, Худованд касе ҳамин дилаш шердилай, ҳамин ваям ба қуллаҳои баланд расад. Обод бошӣ, пиронам. Коля, қаблайка гап нестай, шеф 007. Коля, ба пеш. Ванҷи 04, ман хита ҳеҷ нафаҳмидам. Апаҷон, иншааллоҳ, ина акои баномус фаҳмидестанд, конкурси ҳарома. Ами иншаалло, подписчикои ман ҳамаш баномуса. Надорум ягон подписчики беномус. Ҳами як чандта дизлайк ҳамоқа беномусае, ки ҳавоям бананг баномус мешавам. Баъди и қадар, баъди 1208-та лайк, инами ҳозидани мамин 1210 мешавад, ина 210 шуд. Баъди ин ҳами қадар лайк, вай худаш мефаҳмад, ки мақсад беномусанд. 40 каса, 30 каса. Нурулло, не, братан. Ака, салому алайкум, акаҷон. Кори ҳамун апашка чӣ шуд? Кори апашка 50% буд шуд, иншааллоҳ, буд мешава аввалаш, Худованд. Салом, шери Аллоҳ. Ина бинед, ки як рӯзда ёрдами шумоам буд. Худованд дастон аҳ дарда набина. Намедонам, чӣ кор кардем, поделиться кардем, чӣ кор кардем, намедонам. Кадоме ки поделиться мекунад, бар падару модараш раҳмат. Ана мақсади гапи ман барои чай видеои мара, ба фикри шахсии ман, ки бениҳоят любой бародаре ки мара ҳурмат мекунад, видеои мара поделиться мекунад, ба хотире ки дигар бародаро бубинанд. Як рӯзда ҳамон бародар пайдо шуд, ҳамон Муҳаммаде ки 4-5 моҳ кофтанша, як рӯзда пайдо шуд. Мақсад, ҳамон корро ҳал кардем, видеошам ина гирифтем. Ай шумо ҳамиқа кор, просто поделиться кунед, дигар бародаро бубинад, тамом. Ака, ҳамин як тоҷик правамона, ака, ҳама як тоҷик правамона. Эмарак чогара. Э марак чо кари гуми? Чӣ гара мехолазо? Дурӯғ гами. Апа, зинда бошӣ. Салом, шери Аллоҳ. Чӣ ба ҷавоб наметӣ? Акмал Холматов, дар чӣ ҷавоб надодум, брат? Абдуғаффор ака, Аҳмед, граждан дорум, кати зани як ЗАГС дорум, чӣ хел кунам, зани дуюм? Ай зани якуму гражданствота освободить мекунӣ. Яке ҳамеша ман аниқ намедонам, ростӣ гап, бисёр одамо мегӯянд, ки агар, бародаро, илтимос, мара нагӯен, ман то что фаҳмидам, агар ки ба занат, мақсад, ай чиз, ай ЗАГС ҷудо мекунӣ, мегӯянд, я талоқ меғалта, чӣ меғалта, намедонам ман аниқ шаираю. Ана пурсен ягон каса, агар ҳамин талоқ нағалта, ба фикри ман ки набояд охи талоқ ғалта, ин қадар одам гражданство мекунад, ин қадар одам чӣ мекунад, мақсад, қати дуюмаш ЗАГС мекунӣ, данг ба ям мегирам. Ай ки ҷои таҷикӣ ака, ай Ҳисори Шодмон. Илтимос, ягон роҳ нишон деҳ, ака, илтимос. Ҳамин роҳа гуфтум ку, чӣ хел мекунӣ, бра? Зани якумут кати ай ЗАГС мебурориша, зани дуюмута ЗАГСта медурӣ. Ака, ба худо, танаи шумо чи чун чӣ гуфтӣ, апа? Ҳазор кора, апа, ҳозир кора бас, апаҷон, не ки ҳамун Парижи Кӯлобҷона мебинам, мегӯм, ба паспорти пластикии Тоҷикистон қирғизорам казат кун да панҷ саворо. Кай меоӣ? Посредники тоҷик фиреб кард пуломо. Навис дар Ватсап, иншаалло, ҳастам бародарои дастоине, ки меран, мегиранд, сумта метам, брат. Коля, брат, як хоҳиш. Зели ма бинавис, брат, хоҳишта. Ака, як бор нахонда, не ки, брат, як солай навистум та. Ина хондум ку, брат, як бор. Музаффар ака, дар Москва кор км 460 000 урусӣ кидат мешава? Ягон кор карда мешава, брат, ба шарте ки факт, далел, доказательство дошта бошӣ, ки ҳавай натури қарздора, ҳам қадар сум кидат кардагита. Ака, ҳамин тоҷик ҳеҷ хел кадом тоҷика, Муҳаммад? Ҳозир метониш? Ҳозир не, брат, ҳозир ман дар Тоҷикистонам. Одам ҳастай, ҳастай одам, ки мерам, иншалло, мегирам. Буд кардам. Ҳозир дар ҳамин шаҳр мехоҳӣ, бучава ё ки ягон дили ниятти дигар дорӣ, брат? Это ки? Бахтиёр Назаров, ман одам, брат. Комрон, аммо кафера реклама накард. Кадом кафера, брат? Сағира, кадоми ҳасти? Ту мара мешиноси нағз, маро просто ҷакондисти, мехоҳӣ. Салому алайкум, бародарҷон, лайка бигӣ, призора бар мекарди. Общ чанд билета? Призои чия, билети чия? Дига мардум ҳами шаби хоб шудан, билет мебинанд. Куле, як хоҳиш, единый канале ки конкурс накардем, ҳамира мехоҳӣ конкурс кунем? Бинавис, брат, хоҳишта. Коля додар, саломат бошӣ, зинда бошӣ, апаҷон. Аҳамият натед, акаҷон. Берӯз шукр, гап неста, шерина. Ҳунар ва табиат, бародар, ҳамон одамои фиребтон мекунанд, сурат дар интернет мепартоем, ба номерои телефонашон кунем, лаънатиёро, агар натан пула. Гап нест, ҳамин корро ҳатман мекунем, лекин номерои телефоншон кор намекунад бисёрша, ба ҳамин хотир бисёрш видеош мебурад. Яхе шавгоҳӣ мекунем, ки мақсад, биё беҳам видео ҳал ка, ҳамин корро чӣ дар кунад. Ака, дар любой чиз саволот метаҳем, бериш боши, риш мегӯянд, ҳама гап, ҳама гап меоянд. Ака, дар любой ҷои саволот метаҳам, бериш боши, риш мегӯянд, ҳама гапа гап меоянд. Рост мегӯӣ, брат, ман гуфтам ку. Ина риш дорум, шукри худо, 100% риш не ки мегирам. Риши худ ман шахсӣ. Туда фарқиш че, ман ришма гирифтам. 10 бор менависам. Просто провокационный вопрос метиҳанд, ки ҳам я гапи ганда бугӯ, я чи я чӣ шавада мехоҳанд ҳам Файзалин. Ту нашинохтӣ мара, Коля? Не, охи, бираҷон. Номта навис, мумкин бишиносум. Салому алайкум, бародар, созӣ? Ҳоли теҷедаи ё да? Да, теҷе, бра. Салому алай. Салом, апаи Хадича. Апаи Хадича бирафт хоравӣ. Бихон. Рамазонҷон, брат, бинавис дар ватсапам. Офарин, асабот, Коля. Ай, куҷои клуби? Э, мараки хуб. Ай, Ҳисорҷоном, Ҳисорҷон. Брат, як кори хайр да барои менависем, ҷавоб наметиҳӣ. Дар Душанбе срочно, брат. Охи, братан, як хел гап мезанӣ, брат. Як кори хайр да ҷавоб наметиҳӣ. Ман нахондам якумаш, дуюмаш ки хонум, ҷавобша метиҳем. Ягон бародаре ки моро дастгирӣ мекунад, мо мегирем ҳамон пула, вай лично моро дастгирӣ мекардагӣ ҳастае, одамое ки лично мая дастгирӣ мекунад, мо ҳамонро хайр мекунем. Ман ҳамин ҷо кор накардаистам, брат, мара правильно фаҳм. Хайр, як рӯз да мара то 30 каса занг задагия, ки ака, моя биё хонамона съёмка кун. Дар Душанбе мега буд, дар любой ҷо, дар ҳамин Ҳисор пурра рехтагия, дар любой ҷо не ки ай дастмон омадагиша кардем. Шерина ҳунар беҳтарин ҳамин хел шояд. Ина роҳӣ ки ягон сумроҳӣ ки пага равем харид кунем, ина барем хайр кунем, ина ватсапа номероша мегум то. И Коля бародара, шӯхиш нестам, оли нашинохта мара. Ман гуфтам, ку ту касе ҳастӣ, шиноси. Это акай Бахтиёр, ман мегум, одам Комрон ном дорум, брат, бо тақаллуси Коля Таҷик, блогери намегем, кароли чӣ мегӯянд ку, хали намегем, блогери шинохтаи тоҷик. Ванҷ ки ту, брат? Ӯ бумрахча намега, ӯ кия? Илтимос, хубӣ карда наметонем, гапҳои қабеҳ назанем. Ҳамин акаи Коляро бинен, ягон гапи қабеҳ назадеста. Азамат Аюбов, гап нестай, брат, рост мегӣ. Хеле ки мегӯяд, гуфти худат, хубӣ карда наметавонӣ, баъди тана ку на ки ин марди мо да бисёр даду рафта, агар мехоҳам, ақаллан баъдиша расонам. Ма дар партои сураташона кати телефонашон, ҳамун посредникҳои ҳаромама мепартом шуда интернет. Ҳунар ва табиат. Охи, бисёрш телефонҳош чӣ набуд, ман худам любой каса мепартом. Ҳамин номард боша, ман номардора мепартом, мардора не. 38-та номард. 38-та номардай задод, 1232-та марда ҳисоб кард ки ҳамин як дастгирӣ дига кунен, лайкҳоро зер кунен, 38, 1238-та шавад. Коля, бародари тоҷик, видео кардӣ, мурғ баромад. Коля, бародарои тоҷика, видео кардӣ, мурғ баромадӣ. Бомба чорта як. Мо, шукри худо, ҳоли мурғ набаромадем ва намебуроем, аввалаш худованда. Чӣ чӣ шуд? Чӣ чӣ шуд? Ина як савол туда. Чӣ чӣ шуд? Бисёр одамо сумои ҳамин кидать кардагиҳоро баргардонданд. Бисёруш, акс 90 фоизиш қариб. Як сухан мекунем, намемонам, видеоша мебурорем, иншалло мегирам. Зелем, дар як сухан як чӣ кардӣ, то ҳозир аҷино. Чӣ сухан боша, гап зан, шояд аз ёдмон биромада, брат, шояд кадем ту надидӣ, брат. Пиронов и Коля кати ма калон шидагиай, акай има просто шӯх дорам, нашинохтам маро. Хай, бугӯ, аки номтан ширгӣ кунум. Салому алайкум, раҷон, сӯзи саломатит хубай? Москва омадӣ ё ки дар ватани домдом? Салому алайкум, брат, дар Тоҷикистонам, раҷон. Ҳунар ватан сози хуби, дӯстам. Мурод Тошев, ака Коля, лайки варзо биёра бигӣ. Лайки варзо биёрам гирифтем, лайки любой каса гирифтем, бисёртар ба фикрам лайки мардами Кулоба гирифтем. Салому алайкум, акама поделиться кам. Гап надорам, коми поделиться мекунам, миннатдорем, падару модаре дар раҳмат, брат. Салому алайкум, айноми бачаҳои Данғара, шери нар ба пеш. Зинда бошӣ, бародарҷон. Раҳмат, хубам, Пиронов. Ман поделиться кардам, акаҷон, ба пеш, акаҷон. Худованд ай ту розӣ бошад. Коля, да хоклӯтак кунӣ зайку. Коми боши, дига ягон чита намехонам. То нагӯӣ ки ман намехонам ягон чита дига. Вани ночор намехонам дига. Ибра гум шад, девонак. Ма бирам гум шавам ҳаминҷа ё ки ту гум шавӣ, вай хуб намешава, браҷон. Чӣ ба намехонӣ? Коля, дар як эфир дия сухан кардӣ, то ҳозир иҷро накардӣ. Хай, чӣ сухан бугӯ, медонӣ? Не, ҳамон одаме конкурс кидать кард, ғарибора сураташ омада ҳаст. Ном дар ютуб ҳамониш. Кӣ боша одам? Ман бо мегӯм, ки ман ҳамин рӯи конкурс, бачаҳое ки конкурс мекунанд, оам блогеранд. Жалоб бисёр мезананд, ба канали ман маҳкам мешавад, брат, ман правильно фаҳм. Ҷигар нестая. Иванҷ Акоши. Ҳолиам дар Душанбеӣ? Бале, зинда бошӣ, дӯстам, ба пеш. Бачаи ҷӯйбодон, мухлисем. Акай Коброн, занговатат кунем, кати чақчақ кунем мумкин. Баъди эфир, бародарҷон, наврӯзиё съёмка ку пагоҳ тамошо кунем. Гап нест, шербачо, иншаалло, ба хотири суханҳои шумо чӯбане. Коля, дар як эфират сухан кардӣ, то ҳозира иҷро накарда. Ту маро пас задан мехоҳӣ? Чизе мегӯӣ, бугӯ. Одаме ки медона барои худаш ман ким чиюм, брат. 10 бор шуд ҳамин гапа навистести. Чӣ сухан кардам, иҷро накардам? Ку бугӯ. Охи, мардак бошӣ, бинавис, бугӯ навхали навхали. Кепкара ман гуфтам, ай 2500 одам зиёд дар эфир будура мекунам то 2400, то 2300. Комроншо, Иван шиносай, шӯхӣ дорам. Э, ман фаҳмидум, лекин нафаҳмидум ки агар бо мегум. Пиронов, брат, валлоҳӣ қасам, агар ҳақоратам кунанд, аҳамиятшо наметем. И хали асаби хали битон ягон кас надорад. Барои чӣ ки ҳақорати ӯ то ҳамун пеши хонаи хичона коми ҳақорат мекунад. Тақдир ТВ, зинда бошӣ, додари азизум, зинда бошӣ, зинда. Анами додарҷони ма мара клуб даъват кард, худаш дар Москва, гуфт, бояд, ака, пеши падару модар равӣ, дуои падару модари мара бигирӣ. Ба хотири анами додарҷон мо рафтем клуб, падару модарро дидем, дуошонро гирифтем, хестем, омадем. И додарам дастгирӣ кунем, Тақдир ТВ. Худаш, иншааллоҳ, пешакӣ мегум тона, кори пешакӣ хуб нестай, не ки хай мегем, Худованд оқибатш ба хайр. Сценариҳои кино менависад дар бораи кидачико, дар бораи ғарибо. Ҳозир каналаш реп-пепа, ҳеҷ гап надорам. Иншааллоҳ, ислоҳ мешавад, кино пино мекунем, ё Аллоҳ, ё насиб, ба хотири ғарибо, ба хотири дар стройкаҳо кидать мешудагиҳо, ки чӣ хел кидать мешаванд, ҳамиёро ҳамин бародар сценариҳошам менависад. Бачаҳо, ҳолиам хоб нестем. Акаҷон, чӣ ба лайк мегӯед? Гуля ёшо. Кай лайк гуфтем, Гуля? Лайк ба хотире аст, ки ина мисол ози дар ҳамин чизи ман 93 одамая, 1250-та лайк. Ҳамин коми лайк ҳама ҷиқа ина диди, уже зиёд шуд. Я лайк я одам уже зиёд мешавад. Ина 1251-та лайк. Мақсад, просмотри зур мегирам, мисол ягон чизи дига намешавад. Ма агар ба фикри шахсӣ ма агар гӯянд, ки ҳамин лайка биҷиқ, ай телефони ҳамун блогер пул мебурояд, ягон кас, боварӣ дорум, лайка намеҷиқа. Ба фикрам, ки вай пулдор мешавад, миллиардер мешавад. Не ки подписчикои ма кадоме ҳастанд, иншоалло, боварӣ дорум, ӯ агар зару зеварам реза, ва ё лайка меҷиқам барои ман. Барои чӣ ки иншааллоҳ ягон номардӣ накардем. Чӣ коре мекунем, қатъи якдигарӣ маслиҳат мекунем. Баъд Коля, хоҳиш, кепка зелин мегирем, иншаалло, бира. Гуля, акои ранги майлиш, гап нестай, раҳмат. Алиш кардӣ а аккаунта? Гап неста, раҳмат. Гуля, чӣ ба намехонӣ, ака? Э, дил магири, фаҳми, Рамазон, ҳамин гапат, брат. Чира нахондам охи? Ба ҳамин хотир шерои нари ғариб дар дастгирӣ мекунем, ба пеш. Ҳамаро дастгирӣ кунем, иншааллоҳ мешавад. Ягон ҷотон кам намешавад, бародари худмона дастгирӣ кунем, соҳиби як шава. Ҳамин рисора бинен, 4-5 миллион чӣ доранд, подписчик доранд. Ҳамон буд, мисол, як бабулияра ёрдам метиҳанд, як каси дигара, ҳамон блогерро ёрдам метиҳанд. Ҳамин ман боварии комил дорам, ки ҳамин як тоҷики моам пулдор шавад, чӣ шавад, дасташ дар чанд касо мерасад, иншааллоҳ. Коля, ариш магу, охир хаб мекунам ба Коля, брат, бигӣ. Не, бародарҷон, зелим, не, брат. Акаҷон, калид берӯз, шукуру, браҷон, бехафагӣ. Шеринар, бисёр одамо пурсида надодем, хафа мешаванд. Акай Коля, ранги майлаш, раҳмат да, Гуля, касе боши, раҳмат. Салом алайкум, ҳоҷӣ, чӣ хеле созӣ? Маём Рашид, шинохтӣ? Рашид, Рашид, Рашид калла кашид. Кадом Рашид бошӣ, Рашидҷон? Айнорак бошӣ, илтимос, ватсапам дар алоқа биро, 929 614 0000. Бихоҳӣ, хонатон меоем. Даиҷа чӣ гапа, Нозияка матлуб? Иҷа да ҳеҷ ҳамин бародарое ки кидать мекунанд, аморо мехоҳем лицошона дар ютуб бурорем, бимонем, бибинанд мардум, қатъи ҳамон кидатчико кор накунанд. Кай филм мекунӣ, Шеринар? Аллоҳ худо, 99 брай, баъд аз он пир шавӣ. Шеринар, зинда бошӣ, браҷон, гапат надорум. 90-ам равем, худо ба шукр мегӯем. Риша сумана кардам, гӯ, ака, илтимос, ака, лайк. Гуля, чӣ ба напурсам? Тамом, гап нестай, дам та бигӣ, нолчор. Ман қайта гап намезанам дигар. Коля, брат, ба пеш, гап нестай, ина хондем ахириш. Коля, хоҳиш, кепка. Эй бача, Рашид Устонаев савол дода, чӣ савол бошад? Ака, саломат бошӣ, гап нестай. Кадоми хов дорен, бирен ховра. Кадоми лайка наҷиқиден, мехоҳем биҷиқем, биҷиқен, натарсида, ягон боке надора, гуноҳ намегирем. Ба фикри шахсии ман, Комрон ҳаваи тоҷик ҳамаро кидать кард, сураташ рӯи кардам дар ютуб. Бо гуфтам, ки наметавонам блогерора карда, барои чӣ ки жалоб мезананд дар каналам. Намехоҳам айрӯ як ҳаром канали маам ҳаром шава, маҳкам шава. Аҳамият нате, брат, нари ба пеш. Коля, шери нари тоҷик. Гап нестай, брату. Шери нари тоҷик, зинда бошӣ, брат. Салом алайкум, акаҷон, созӣ? Бохтара чо кара? Бача, худо дурӯғ нагӯяд, 100 кас ҳамин савола дод. Намедонам, ман надидам, нафаҳмидам, нашунидам. Налог додасти ё тура ҳоло наёфтам? Э, бародаро, чӯба шумо пешаи пода чанг мекунед? Налог ман шуморо фаҳмонам, ҳамин ози чанд одамем? 88 кас. Як бало кунен, лайка занен, каси задаг нест, 100 кас шавем, ман фаҳмонам ҳамин налог киё месупора. Як гапа мефаҳмен, усша нафаҳмида, янамо реклама мекунем, ба худо ки як риша фаҳмен, ҳазор бор маро савол метиҳен, чӯба ришта пас кардӣ, чӯба ришта гирифтӣ, чӯба хали, чӯба охали. Ҳамин налога ман шумо да мехоҳам фаҳмонам. Коми лайка задагӣ нест, бизанен лайка, як 100 кас шавем ақаллан. Гули лайка задем, ки шумо дарак биёбед. Ана падартан ама. Коля ба пеш катитем. Газават ки. Мо газават на, 92 кас. Як бори дигар дастгирӣ кунед, ҳамон лайка бизанед, 100 кас мешавем иншалло. Просто ман ҳамин дар бораи ҳамин налоги блогерҳо ман фаҳмонам. Зелем ҳамин тима ман заблокир мекунем. Як бори дигар ҳамин гапта нависти, брат, заблокир мекунем, ба хафа нашав. Аҳмад Исоев, нак ягон каса удалить накунен, навистагиҳоша монен, ҳақоратам бикунан, монен, бестан. Вай худаш изо мекашад. Як дастгирӣ дигар кунен, ҳамин лайкҳоро бизанен, назадагиҳо, ки то яду бародарои дигар хабардор шавад. На бораи ҳамин налог гап занем. Дар ин дунё бо ин дунё бояд дружно дружить кунем, брато. Конечно, ҳар касам дружбая намедонад чия. Мардак ӯ мардакае ки дружбая мефаҳмад. Мардак ӯ мардакае ки дар паси мардак меистад. Амриддин Холиқов, гап нест. 81 дастгирӣ кунен, ба хотири ҳамун гулия, рӯи хотири ҳамун гулия лайка занен. Нагирифтӣ. Ино дигар чӣ навистӣ? Не, намегирем. Лайк барои чай? Лайк бизан, мегум та барои чай? Барои ки ҳамин гулия бори одамо бидуроянд дар ҳамин эфир. Ин ҳамин қачи ягон чӣ нест. Одами мурғ мега бисёр хато мекунад, барое ки одам ҳеҷ вақт мурғ намешавад. Агар мурғ мешуд, дар байни хурӯзо мегашт. Рост мегӣ, брат. Чӣ ба рафти Тоҷикистон? Клуби 1995. Коля маём шоён ҳамон ҷойхона дӯстона реклама накардӣ. Брат, даф шав, худо бизанад. Мегум ки ҳамин сағира чӯта шинос тофтеста. Холазо ман тура мегум даком дай. Ту бемина партофтӣ? Напартофтӣ. Чӣ хел ман тура реклама кунам, ку бугӯ? Ҳозир мепартом, ҳозир мепартом гуфтӣ, дигар напартофтӣ. Пулат бисёр шуд чун. Ҳоли меоем чойхонатон. Барои подписчикои ман чӣ хубе мекунӣ, ки ман тура реклама кунам ина? Ку бинавис? Ноширгид як соат хидма ғам додӣ. Подписчикои мара ина чӣ хубӣ мекунӣ, ман тура дастгирӣ кунам, ина рекламат кунам? Салом, эй бача. Бачакои Ваҳдат. Ана Коля памирец? Не, братҷон, ман тоҷик, ай Тоҷикистон. Ай Ҳисорҷон. Салому алайкум. Лекин любой кас ба худо мара намегӯяд. Даже ҳамин гаиё дар Москва ман мекарданд, мегуфтам памирец? Мегуфтам не, гисарец. Бошанда. Салому алайкум, Коля брат. Салому алайкум. Коля, зинда бошӣ, ба пеш. Сухан кардӣ, кепкара мегирам. Зелим, брат, сухан кардам, о, ки 2,5 ҳазор одам шава, баъд 2300, 400 одам нагирифта. Видео кам шуда, Россия, Москва. Братҷон, видео кам шуда ба хотире ки дар Тоҷикистонем. Рости гап, иншаалло меша, интернетам иҷа систара. Як видеои паданата мегӯем, загрузить кунем, 4-5 соат мера як видео, яъне безлимита ҳамин чизм. Салому алайкум, акай Куло. Бохтара чо кардам, намедонам, брат. Салом, хуби, тинҷи, акаҷон? Салом, шукри Худо. Ака, бе паспорти Россия права надодистам, чӣ кор кунем? Ягон совете? Мактаби Россияро хондум, автошкола. Охи, ҳамн хонди, чӣ гуфта будан вақти даъватда? Ака, мардак нишон додак, 40 номарда. 40 номарда дизлайк мондагиай, 40 кас. Зато 1284 кас лайк мондагиай. 85 кас кати мози дар эфира. Баса ҳами қаш барои ман. Номардо хичон медонанд, ки барои хичон ки номарданд. Ака, мардак чӯб мегирад, гуфтан мегирад. Бовар кана, чӯба мегирад, гуфтан. Ҳазор раҳмат падару модарта, хеле бачаҳои тоҷика ёрдам медиҳӣ, пулошона гардонда метиҳӣ аз дасти мошенникҳо. Мурод Тошев, зинда бошӣ, братҷон. Бародар Аҳмад, зинда бошӣ. Ҳамавақт зинда бошӣ, миллатпарастӣ накунӣ. Э, Худо ба шукр, мо миллатпарастӣ накардем, брат. Видео чӯба камай? Лайкот камай, ба ҳамин хотир видео камай. Поделиться намекунӣ видеои маро, ба ҳамин хотир намебинӣ. Тез тез мо бисёр видеомонро боз заблокировать мекунем, удалить мекунем, ба хотире ки бародаро шумо бармегардонанд. Бисёрш, ба Худо қасам, як суханои нек гап мезананд, мақсад мегирем видеошонро. Толя, брат, амихе мардума кам насиҳат кун. Гап на, гап дар бораи чия? Федя, Федя, гап дар бораи Хитай, брат, куҷо гум шудӣ, наметавонӣ дигар. Салому алайкум, акай Коля. Бохтара чо карагӣ? Намедонам, брат. Ҳунар ва табиат. Бародар, шумо конкурскунонро мурғ бигӯед, мешавад, барое ки дар як ҷо шишта тухм карда приз мебурорам. Акай Коля, Худо додайта. Раҳмат, Худованд тудам бита, брат. Брат, как твой номер? Миша Алимов, 929 614 4 ноля, брат. Миша, 929 614 4 ноля, 4 ноль. Комроншоҳ, дӯстам, як саволи мухлисот маро нороҳат кард. Мегӯям, барои чӣ видеот камай? Биё, ягон навигарӣ кунем барои ғарибо. Иншаалло, шери нар, мо қатъи бародару маслиҳат кардем, як фикри хуб наомадем, бисёрш розигӣ дод, ягон тиш не нагуфтале, ки бисёрш розӣ шуд. Энами ванҷ нол чорайку дар Москва кафе ӯй кардагиай. Инами ҳози мо баъди эфир қатъи чақчақ мекунем, финансировать мекунад, директори ресторана исағра. И ҷурамай, и ҳам бародармай, ҳам ҷурамай, ҳам рафиқи наздикмай. Видеоям эй рестораншон аст, чӣ мекунад, реклама мекунем, иншаалло. Яду сум мепартоя, пага чӣ мекунем, ҳамун суми ҳамуда кадоми сата аҷумани кард, 100 сомон ахе имрӯре метиҳем шанах. Барои сата аҷумани 100 сомонам хела бебудӣ мешавад. Ҳамин ванҷ нолчор хела ғамм дод. Агар ҳамин шава ягон сум партоя саҳар, иншаалло, беиам мекунем хидмонамон, леки бо мехоҳем, ки ҳамин ресторани ҳамира чӣ қадр рекламаи вазбин кунем. Брат, как твой номер? Миша, я сказал, 929 614 4 нуля. Только сейчас не надо звонить, чтобы я в эфире сижу. После эфира можешь позвонить, брат. Видео ҳатман тамошо мекунам. Тамошо кунен, майла, бо поделиться кунен, илтимос. Ҳамин одамое ки поделиться мекунен, просто падару модартона раҳмат. Боши, брат, рост мегӯм. Ҳунар ва табиат, рост мегӣ, любой гапат роста. Ҳаминам дастгирӣ кунен. Ҳамин бародар ҳамавақт даст, ҳамин бародарро ҳамавақт дастгириш кунед. Орифҷон Ниёзов, гап надорум, Орифҷон, брат. Иншаалло, бигӣ, чӣ кор мени, иншаалло мегӣ. Иншааллоҳ, иншааллоҳ. Салому алайкум, шеф, созӣ? Ҳамин саволи шумо, ҳамин бародари ман Пиронов, и бародари наздик май, ҳамсоя май, ҳамсин май, ҳам ҷураи ҷони май дар ҳамин Тоҷикистон ай. Ҳамира нороҳат кардем. Чова лайкат биҷиқем, Коля? Ту наҷиқ лайким, чова? Ту финансировать ки, ман пага бародаро дастгирӣ кунам. То кая та ҳам мехӯрӣ, хомерӣ? Я директори калони ресторан ва пага баъди наврӯзӣ видеои тура реклама кунем, ки мардум бираванд. Ҳамин подписчикои ман худаш бираванд, иншаалло, ресторанат як дунё сум мешавад. Тоҷикистон ба пеш! Пиронов, иншаалло, брат, айдуми чӣ мешавем, ҳамин монетизатсия тиам ҳуй мешавем, иншаалло. Иншаалло, подписчикои ман тура ноумед намекунам, барое ки саволат зинда кардӣ, саволе ки мардум дод, ки видео чува кама, чува кама, зинда кардӣ ҳамин савола. Братка, сколько раз отписать, мне отвечаешь? Как твой номер? Ё бисмилло. Миша, брат, сам ты откуда? Я не знаю, на каком языке с тобой разговаривать. Я тебе объясняю: 929 614 4 ноля плюс 7, московский номер. Там только WhatsApp есть, брат. Ты можешь по WhatsApp мне написать, что хочешь, я тебе отвечу, брат. Ширинбек Наҷмиддин, салому алайкум, сози, хуби, брат? Коля сила, гап нестай, холазо, гап нест. Памир сила, Коля сила, гап нест, Памир сила. Бихон номеро тамом, срочно кор дорам, брат. Фаридун, 929 614 чорта нол. Салом, Коля, ты где? Тимати Кадиров, я в любимый город Таджикистан. Коля ба пеш! Салому алайкум, Коля. Чикора мон суратушона, ака? Куки да чикора мон суратушона мондештем ку, брада? Ҳар рӯз қариб як видео мебурорем, иншаалло. Ба бисёрша маҳкам мекунем, шерина, ба хотире ки сумша метавохи. Мо ба хотири просмотр, ба хотири чӣ мебуд, намегирифтем видеошона дига. Мақсад то что ошибка кардагиан, мақсад инам видеои чанд касора дида бошед, маҳкам кардагием, сумошона додагиам бисёрош. Салому алайкум, акай Коля, бохтара чӯ кард, намедонам. Салом, сози, Коля? Салом алайк, ва алайкум ассалом. Саломат, хуб нест, соза, настроение 100%, брат. Коля, ҳамун чойхонаро реклама кӯ. Чӣ буд номи чойхона, дӯстон? Ҳар рӯз там як чойхона ой мекунӣ, ҳами худо додагиата ош шавата ош. Чӣ кӯ, Шоёнҷон? Ватсап да видео кӯ, хушрӯ када, чётко када видео кӯ, имода ё ватсап да парто. Ана, мақсад мекунем реклама, чӣ ма намекунем, брат? Ту нанависти, охи, чӣ хубӣ барои подписчикои ман мешава? Ягон скидка мешава, ягон оши бесум мешава, я 10 нафараш ё ки ягон панҷ нафараш ақаллан успеть кина пага ё ки кай ки биёяд. Ту ҳамхел як хубӣ навис, ҳамун чойхоната, ҳамихел ман ози мехонум, ҳамун рекламаош кати, иншаалло, панҷ кас ақаллан бепул бирава бихӯра, ҳеҷ гап надорад, ягон ҷотам кам намешавад. Номерои ватсап дар ссылка мо 04. Амак, ай дасти хок намеояд. Шаҳриёр Давлатов, рост мегӣ, брат. Ай дасти ман хок намеояд, рост мегӣ. Ай дасти ту чӣ меомада бошад? Коля, номерота те, брат. Зинда бошӣ, шери Аллоҳ. Акай Коля, навистагӣ дода намехонӣ. Ина хондештам охи, чӣ хонум бо нависта? Ҳами конкурскино шудагиам, кадомето дора теншон дар таги креслашон монанд, чӯба бизнес намекунанд. Бугӯ, ноза кам кун. Шӯхӣ кардам ман. Чида навистагиро намехонӣ? Фаридун, хондум навистагита, брат, шери ака, ба пеш. Коля, зинакта бигӣ. Гап нест, шоён, зинакта бигӣ. Сағира панҷ кас давош дода наметавонӣ бешум, зинакта бигӣ мегӯй. Шайтонан ҳаматон. Ака, дина бои Самандарро тамошо кардӣ? Тенҷи бад шуда. Иншаллоҳ, бекор шуда тамошо мекунем. Коля, барои чӣ ай Россия дафн карданд? Тоба кардам, Худоҷон, тоба, тоба, тоба. Як саволҳои беақлӣ. Мара аввалаш Худованд ҳеҷ ка дафн накарда. Ман падар дорум, шукронаи Аллоҳ мекунам, модар дорум. Ранги ту бепадару бемодар нестам. Омадам, падару модарма хабар гирифтам, брат. Привет, Михаил, Михаил. Привет, привет. Мехонӣ ё не, брат? Ба хотири Коля як дастгирӣ кунед, шерона. Тоҷикҳо дружно нестем, ҳамиш безеб, иш бо иш бахилӣ мекунанд. Бале, брат, бисёрушам халия иш ба иш бахилӣ мекунанд. Наврӯз бро, Коля, салому алайкум, брат. Вале мара як эълон кун, раҳмат пешакӣ. Наврӯз бро, ина эълон кардам, шерина пеш. Коля, иш Шермуҳаммад правара чӣ кор кардӣ, дига хап шуд. Коля, брат, брат, акум, брат, Бухтар ака мурд. Худованд ҷоша ҷаннат кунад, брат. Акай Коля, дина бои Самандар тамошо кардӣ? Тенҷи бача. Не, братҷон, зинда боша, кадоме бирид, зинда боша, Сайфулло, брат. Хаста чӣ бахшиш надари худат, ман мегӯм конкурскино ҳаромхӯр, ҳамин бахилӣ мешавад, брат. Коля, ғирмор. Ассалому алайкум, акай Коля, чӣ хеле? Шукри Аллоҳ, ака, шумо чӣ кора? Мо, бародар, ҳеҷ кора. Акай Коля, садои мардумро тамошо кардӣ? Не, бародарҷон, ягон каса тамошо на. Ака Бохтар теҷа чӣ шуд, намедонам. Бар падару модарат раҳмат, Коля, ба пеш. Бар падару модари шумоам раҳмат, касе набошад. Пепкатсози полисиҳои Америко куҷои ватандаи? Иван Иванов, шукри Аллоҳ, о, дар ватанам, брат. Шери нари ака, зинда бошӣ. Конкурс ҳарома, бозӣ кардан дар нест, правильно. Ака, дусата отжимания мекунӣ, чанд сум метисӣ? Пага Наврӯзида хонаи ғирмол оли ягон сум роӣ мекунад. Бисёртар мехоҳем авхали видео бирорем. Баъд не ки ай шумо ҳамат хоҳиш мекунем, чойхонаи Дӯстон равен, дар метро Люблино. Равен, беҳтарин мешавад. Иншалло, айнои ма канали ма гап занед, бачаи беҳтарин бачае. Иншалло, скидкаҳои хуб мекунад. Дар куҷои, ака, фиреб кардиям? Дар Тоҷикистон, братҷон. 200 000 рубл. Иншалло, ҳал мекунем. Ҳал мекунӣ ё не? Иншаалло, ватсап да бро. Чӣ хеле город Таҷикистон. Барои ман город Гисар. Республика Таҷикистон. Я бачаи 1305-та лайк, ту представить ки 1300 чанд кас дар чӣ буд, бо одамои лайк намонда, қадар одам ка чахчах кардан усуна. Во, ина шери нара дидӣ, ахирш, ахирш нариша кард. Кадоме мега айноми канали Коля Таҷик гап зана, 50% скидка. Эй мардаки хуб, чӣ мефорад? Не бугу худат. Чойхонаи дӯстон. Дӯсти беҳтарини ман ёдам, ба ҳамин хотир ина 50% скидка. Хали 10%, 5% не, 50%. Кадоме ай канали Коля Таҷик гап зана. Салом Коля, зинда бошӣ. Номерош ҳаста, адресоша намедонам. Номерош кор мекунад охи акай Коля ба пеш. Манчеҷон, зинда бошӣ. Бародаро, акция шуда, кадоме айноми канали Коля Таҷик мерава, 50% скидка мекунанд, иншааллоҳ. Чойхонаи дӯстон дар метро Люблино. Иншааллоҳ, мо худмон оли меёем. Модам 50% скидка мекунем. Кори ёвонӣ да барҷан. Чӣ да ёвонӣ язната? Не, ҳами язнат боша, майли, аққуратам, раҳмат барои аққуратат. Салом Коля, ҳозир дар ном саломат бошӣ. Мулло бобо, зинда бошӣ мулло бобо. Али Али, Коля, барои чӣ Тоҷикистон пас карда? Барои чӣ Тоҷикистон риша пас кардаем? Бародар, риши худам фора паст мекунам, фора баланд мекунам, фора мегирам ша вообще. Салому алайкум таға, як ҷо кор кардем, шумо надодистанд, чӣ хеле кунем? Бизанем чапаш кунем, чӣ хеле кунем? Даррав бизанем чапаш кунем, не. Аввал бигин номероша партоем ватсап, да як бор қатъи чахчах кунем, хушрӯ чӣ мега, чӣ намега. Баъд бизанем лах лах кунем, инструментоша бигирем онағара. Ҳамин кадоми тоҷика кидать мекунад, ҷазоша бояд бигирад. Видеоша ман лично худам дар каналам мепартом. Кадоме ҳам хали видео дорен, дар ягон ютуб набошам, ман да партоен, ман мегирам, мепартом. Коми видеое ки дорад, дар ягон ҷо кидать кардагиан, зада шикастагиа. Аввал постараться кунем пула бигирем. Дидем ки намеша, баъд чапа кунем, инструментошам бигирем, пад ҳароми бадбахта. Хе тоҷики мо бояд кидать нашава, ягон намуди тоҷик. Бародар, дар ҳаққи Мухтар дуо гӯ, аз олам чашм пӯшида. Худованд ҷоша ҷаннат гардонад. Ака Алира мешиносӣ дар Люблино да? Алира не, брат, намешиносам. Салому алайкум, брат, чӣ да ватсап кор намекунад? 929 614 0000, 24 соат кор мекунам. Комрон, ба худо. Чӣ айб, чӣ гуноҳ кардам охи, чӣ кор кардам дар ҳамин ту? Маъқул нест, бира рав, хов рав охи, чӣ кор дорӣ ту? Бира ай қафои зиндагим, худо ба шукр, рафтеиста, ягон бор нон напурсидам ҳамин ту, бародарҷон. Салому алайкум. Салому алайкум, чё-то новенький метобӣ дар эфир, бозӣ дорӣ чӣ? Карим браҷон, новенький ам бошум, 51 000 подписчик дорум, леки бозӣ надорум бра. 50% только барои Коля. Бойхеш. Салом. Э халқа соф гумроҳ кардем. Бобои ҳоҷӣ, бо чӣ да бародар? Се миллата кор. Тақсим карда одамо чӯб расидаги. Аксия Коля лайка ба гап надорум барои лайкзаниҳотон, гапто надорум. Улица Смелянский, дом 3, корпус 1, чайхона Дӯстон. Кадоме мерава, иншаалло, скидкаи хуб мекуна. Бародари мо ягон гапи дурӯғ надорад. Шери нара, иншалло. Пиронов канали марам як дастгирӣ мекуна, ирам дастгирӣ мекуна, канали ӯрам дастгирӣ кунед шумо. Ака, кафе ки ҷудае? 50 одам барам. Али Гулбоев, 50 одам. Улица Смелянская. Онам поёна бибин, навистага. Дом 3, корпус 1, зан навигаторда мери, чайхона Дӯстон. Видеои ҷанг-ҷанг не. Роҳе ки ку бинем, ҷанг ҷанги бад боша, намепартоем, барои чӣ ки ютуба маҳкам мекунам баъд. Коля, ором шав. Саёд Шомуродов, оромум ма, братҷон. Ассалому алайкум, ака, канали Паёми Аслро дар каналтон ба хотири Аллоҳи меҳрубон чоп кунед. Ина гуфтаистем, эълон кардаистем. Паёми Аслро дар каналтон ба хотири Аллоҳ меҳрубон чоп кунед. Ба хотири Аллоҳи меҳрубон Паёми Асл ТВ-ро дастгирӣ кунем, бародарон. Салом алайкум, брат. Як ҳаромӣ 20 000 додам, ки права фиреб кард. Хизмат чӣ хелиш кунем, брат? Дорем, як реклама намекунем. Гӯшбир не, братҷон, конкурста реклама ҳаёти дорем намекунем. Конкурс ҳаромай, худат медонӣ, брат. Ҳамин саволро ҷавоб диҳ аввал. Пиронов ТВ, бародар, канал ма як дастгирӣ кун. Шеринар, агар дард кунад, чӣ кор мекунам? Мега ба аз қафои зиндагӣ зиндагӣ туро бурдеста, барои ҳамихела чӣ ҳунар ва табиат. Давид, охир тоҷика зан айба чӣ кораш кунам? Совете. Задан кори мо нест, бародар. Худованд мезанад. Назаненша, агар гапи мара, совети мара бигирӣ, назаненша. Ку мара як бор алоқада биро ватсапда, катиш як суҳбат кунем, чӣ мега. 929 614 4 0. Тоҷик бошад, тем более назаненша. Иншааллоҳ, мефаҳмам, ай пеш мегузарем, коре мекунем ки мекунем. Коля, Ёнира нагуфтӣ, ягон анекдот мегуфт. Гап нест, бародар. Коля, чӣ ба гапҳои беақлона мега, шуморо бигӯеншона беақл. Ина худат мегӯӣ, ки чӣ ба гапҳои беақлона мега, шуморам бигӯенша ягон гапи. Мо беақл нестем, ӯ беақлай, ӯ гуфтан мегирад. Паёми Асл ТВ, ҳазор раҳмат, брат. Акаҷон, Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад барои мардуми муҳоҷир. Ҳазор раҳмат, братҷон. Паёми Асл ТВ, бародаро, амирам дастгирӣ кунед, аз бароси Аллоҳ гуфта бад. Мо мақсад аждад ҳам накардем, ки бо 100 рубл мезгарона спонсировать мекунад. Не ки аз бароси Аллоҳ гуфта буд, мо амира реклама карда будем. Коля, ту куҷодаи? Тоҷикистон, брат. Шумо саволро ҷавоб наёфтӣ, ҳамхалӣ гап задистӣ. Чӣ? Ҳарта боз лайка мезанам, нигоҳ кун. Чӣ хел алмосӣ меравад. Гап надорам, Коля. Чӣ сумуд бигзаронем? Чӣ чоасун намезгаронӣ? Ту бояд бизгаронӣ мара асун. Чӣ ки ту додари, додар. Коля, брат, як шӯхӣ мекунам, қаҳр накуна ранги. Азор раҳмат, қаҳри ман намекунад. Ранги чӯҷаи филм мегӣ, ранги чӯҷаи чӣ мегӣ? Саломатӣ дар кунад. Чӣ дар рафти Тоҷикистон? Тоба кардам, худам ма как будто ягон ҷой, ягон планета рафтагиам. Ма ватани худам, падарма хабаргирӣ омадам, модарма хабаргирӣ омадам. Шукри Худо, дута фарзанд дорум дар иҷа. Дар Москва се фарзанд дорум. Паёми Асал, Асл ТВ. Зинда бошӣ, брат. Акай Комрон, шумо арзиши зиёд доред назди мардуми муҳоҷир. Зинда бошӣ, Аллоҳ нигаҳбонат боша, бародаро. Ай ҳамат хоҳиш ҳаминам дастгирӣ кунед. Коля, конкурс натонистӣ, ба хомӯш мегӯй, ҳозир метавонистӣ. Якумаш, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, ман конкурс кардаги нестам. Якумаш, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ту чӣ гуфтести ҳозир, Ашуров Холов? Ту гап дорӣ, ватсапи мада. Ту чӣ дар ҷахта ранги ҳам илои тобоо мегирихта? Ватсап дар дуро гап зан, гап дорӣ. Якумаш, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, ман ягон бор конкурс кардаги нестам. Дуюмаш, намекунам. Сеюмаш, бикунам, ай ҳамин конкурсҳои любой кас азур мекунам. Барои чӣ ки ман откровенно намекунам, хали ба ватсап намекунам. Биён, ай пеш бибинед, мегӯм. Прямой эфир сар наметем барои конкурса тамошо кардан. Ягон бор конкурс кардаги нестам. Дар куҷо ту мара конкурси мара дидӣ? Чо мекунӣ, ай пеши худат одама ганда кардеси? Паёми Асл ТВ, ҳазор раҳмат, брат. Гап надорум. Барои суханои некат, барои ӯ чиз накуниам, брат, мо розием. Лекин просто гап надорум барои суханои некат. Иншааллоҳ, дар ҳамин наздикиҳо сообщество да мепартом та дар ватсапам, баъд як 2-3 рӯз пас алоқада биро, барои чӣ кози ватсап ба фикрам бисёр навистагиам. Иншааллоҳ. Сад. Коля, скоро, Коля, скоро туяй, биё. Кайдай туй, бугӯ, бисёрӣ бирем. Коля, конкурс дар ҳаёт конкурс намекунад. Э, вая аҳамият натеҳ. Ҳамин ба худо барқасти ҳамхалёт любой ки дар мери, асаботам вайронам шавад, не ки аҳамият намедиҳӣ шаи хелёша. Намедонам, чӣ дили ният дорӣ, бародарҷон. Ман ватсап ма туда гуфтестам. Бидро ватсап, ту дар куҷо як бор сурати маро биёр, як бор видеои маро биёр, ки ман гуфта бошам, ки конкурси ман ина, конкурс дорум, ина хеле хеле, ина қадар приз дорум. Коля, панҷта. Ҳамин ҳама ин ҳамин биё нагӯ, худозада даҳан ма наку. Ту зан дорӣ, ака? Бале, бародарҷон. Ду зан, панҷ фарзанд. Сарта вайрон нака, ака. Барои ҳар беақло чақчақ накун, ба худо, ака. Гапатон надорум, шерои нар, барои дастгириётон, барои видеоя. На самом деле ма боварӣ дорам, ки шумо поделиться мекунед. Барои чӣ ки ком видеоя ки мепартоем, сразу просмотрҳои нағз мегирад, сразу меравад. Иншааллоҳ, гаптон надорум. Кадоме ки поделиться мекунед, лайк меҷиқен, Аллоҳи меҳрубон аз шумо розӣ бошад. Худованд падару модар гузаштагиётонро раҳмат. Чо кардӣ? Чо кунам, брат? Чашмота чо кард, ака? Ҳечи, бародарҷон, шояд хоб гирифта бошад. Коля, беҳад. Коля, бехатаҷира мешиносӣ? Не, братҷон. Дар ёдат боша, брат. Ҳамин худат ҳаминҷа доказать карда метавонӣ, ки ман ҳар сол пеши ай соли нав мебиём. Ӯ сол қати худат омада будем, ванҷ 04 раҳ кати омада будем ба мошин, вақте ки раҳҳои буд. Ба хотири Коля дастгирӣ кунед, шерои нар. Салом, брат, кай мебиёӣ Москва? Мегӯянд герои як проблема ҳал кунем. Метавонӣ ё не? Меҳроб Азизов, не, наметавонем, брат, ягон проблемаро ҳал кардан. Мегӯянд герои. Кӣ мегӯяд, хай? Ту мара гуфтеси герои, чун чун. Салом, ака, дуто зан. Не, бародарҷон, якта рус, якта тоҷик. Ҳаминҷа якта дута беақлай. Ака, тамоми дигарош наранд. Ман ҳамаша медонам, иншалло. Ӯ подписчики ман неста, ӯ беақлиш, подписчикои ман ҳамаш наранд. Ака, ассалому алайкум, ай номи ғарибо студентҳои Украина. О, мошаллоҳ, зинда бошед, студентҳои Украина. Шӯҳратеҷирам мешиносум. Бо мегӯм, Ашраф, гап дорӣ, бародарҷон. Чем як одама пас задана, як одама танқид кардана, як гапи дурӯғ бофтана, бигӣ дар ватсапу навиш. Ина ман қатъи гап мезанам, ина қатъи гап донӣ, гап дорӣ. Ҳо, дар ҳақиқат ҳамон бозӣ карда буд. Ки дар уҷа ман причёмам? Салому алайкум, хубай, дар паноҳи Аллоҳ бошед ҳама кас, омин. Худованд ҳаматон нигаҳдор бошад, бародарои ғариби ман. Тоҷикистон дай, Коля ака? Фарид Зокиров, ҳо, браҷон, дар Тоҷикистонем, ака ҷон, бошӣ, зинда бошӣ, Закир. Тага номерота гирифтум, як кати чақчақ мекунам. Чақчақ мекунем, нашуд ба хелиш кунем, хай худат чақчақ кун. Чӣ мегӯям? Бародарон, нависен, мақсад кӣ қарз дорад, чанд сум қарз дорад, ай номи кӣ гап занем, ҳамин чизошам нависем, мақсад ки он пага иншолло зангшон мезанем бисёриҳош дар Тоҷикистон дай, Коля ака. Пага ака наврӯзия не, шояд пагаи дига. Ҳо, ака, Тоҷикистон даем, акаҷон, бошӣ. Раҳмат, брат, тага номерота. Коля, дастат ҳечи намебиёд. Шояд, браҷон, шояд ҳечи намебиёяд. Одамое ҳастанд, ки медонанд, ки на самом деле омадагӣ ай даст мо омадагиша буд кардагием, иншааллоҳ. Брат, мужик метобӣ, гапот гӯш кардам, хулоса баровардам, ки марди нек баланд хон як петух ҳаққи муҳоҷири тоҷикои худамонро фиреб кард ба ҳама аз номи ман бигӯ, брат, ин петух ба ин петух барадатигия. Чӣ фиреб кард, брат, ку бугӯ? Салому алайкум, акай Коля. Бебача наметавонӣ. Чӣ хел бебача наметавонӣ? Ман маънаи гапи туро нафаҳмидум. Пайрав, брат. Эй мардум, ай ҳамин кунҷковитон чӣ фоида мебинед? Ӯ қазоин ай пушти телефон зурӣ накунед, наоборот поддержка кунед. Чори Юлдошев, поддержкара ё ай куҷо медонад, як хеле чӣ маъне дорад поддержка? Акои Комрон дар дарё сар шудагӣ бачаҳо меқапанд кам-кам. Мо ҳам як ният кардем равем, лекин нарафтем, рости гап, моҳигирӣ. Ҳамин Пиронов агар гапмо нагирад, як мерем, иншолло, як моҳи қапӣ мерем ягон рӯз. Агар мо як гапа бошем, ҳеҷ кас хӯрда наметавонад. Рост мегӯӣ. Чӣ ҳол дорӣ, ака? Чӣ кор мекунед дар ТҶ? Одилҷон Раҷабов, хубум, браҷон. Ягон кор намекунам, 3 моҳ шуд бекор хоб. Причём не аз ту буд конкурс. Не ки натонист гузаронда, ба амри маъруф мекунӣ, инсон бояд натонист, айби ман чиай? Не, савол. Ту охи гапдори, гапзани, бо мегум, ватсап да занг зан, қатъи наохи видео кати гап мезанам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, дар ютуб намемонам, натарс. Ту агар аз ютуб тарси, агар мардак бошӣ, мара занг мезанӣ баъди нами эфира киштан. Ман дар ягон ҷо, ман лично конкурс накардам. Агар бикунамам, ай Аллоҳ метарсам, ай ту не. Фаҳмидӣ, брат? Так что гуфти ҳамун гапҳо, хомӯш бош, бародарҷон. Ай кадомета намефурад, даф шав ай эфир, мардако. Ай эфири мардако даф шав, рост мегӯяд. Акай Комрон, дар амони Аллоҳ бошем, бародаро. Ҳамада хоби нағз. Кадоми хоб доре, шерои нар, зинда бошен, хобои хуш, паноҳтон ба Худои меҳрубон. Пиронов ТВ-ро аётон набурорен, ҳамун бародари тоҷикам аётон набурорен, акай Фахриддина. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, вале як хел мо менависем, ки эутра чанд сум метавам, ман агар ҳамуро ай пеш дидагӣ бошам ё ки ҳавай мада 1 рубл дода боша, худо зана. Просто ҳамун акара ман бисёр одама дидам, танқид мекунанд ҳамуро. Ана ҳамун одам, лекин хубиш бисёр аст. Дигар ман бисёр хубиҳоша фаҳмидагим, ай чанд касо дидагим, шунидагим, худам ба гӯшум фаҳмидам, ки ҳамин натури хизмат кардагиа дар ҳамин халқи тоҷик. Парта ватсапта 929 614 4 0. Ака, Москва омадем? Не, бародар, Тоҷикистон наем. Ака Коля, оли кай меоӣ Москва? Мо занг мезанем, номерои телефонат куштагиа. Дар номеро занг назанен, ватсап ай номеро да, брат. 929 614 4 0 дар ватсап ай. Иншалло, ватсап дар алоқа бироем. Чӣ мекунем? Ответ метиҳем. Фақат нависем, бародаро. Ду гудаки майда дорум, инҷа хобан озин. Ака, Москва омадем чӣ? Не, брат, Тоҷикистон наем. Акай Коля, хона Душанбе чанд шуда? Хона ай хонара зависит дора. Ина мисол, хонаи ман ина бе ремонт, бе ҳеҷ чиай, мақсад ремонт ша. Худо дурӯғ накунад, 2013-ум сол карда будем. Ина уже рехта истода. Мера 22, 23 ҳазор. Хона то хонаро дора, ремонт зависит мекунад. Доми нав, доми мо кӯҳна, брат. Ака, Москвада не, Тоҷикистон, ака, хоб надорӣ? Кай меоӣ? Акаҷон, сарта вайрон накун, мухлисем. Э, ман сарам вайрон намешавам. Хоб, бовар кунӣ, хоне. Просто ҳама як хелаш ай пеш худаш намедонанд дигар чӣ кор кунанд, мегӯяд, ман дар ягон ҷо, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, конкурс ман эълон кардагӣ нестам ва кардагиам нестам. Мегӯяд, конкурс кардӣ, натонистӣ, чун чӣ кардӣ, чун чӣ кардӣ. Охир якумаш ман накардам, дуюмаш ман бикунам, ай умуман наметарсам. Ҷуз ай Парвардигор, ай ягон зотиш наметарсам. Буфора мекунам, нафора намекунам. Лекин ман инҷа миллионта подписчик, 51 000 зиёд подписчик дорум, худо ба шукр. Ин қадар советника, агар ҳазорташам агар душманомам бошанд, ин қадар 50 000-аш ба фикрам дӯст ман. Ягон вақт совети нито наметавонам. Охираш номеро чорта нола. Бале, чорта нола номеро киштагӣ. Охи ман дар Тоҷикистонам, брат, ватсап кор мекунам. Ака, праваи категория Б чанд сумай? Намедонӣ, брат? Не, брат, намедонам. Дар куҷои хона? Дар Ҳисор, братҷон. Салому алайкум. Созӣ, тинҷӣ? Акай Коля, созӣ, брат? Шукри Худо. Ман лично 80 билет гирифтам. Шаҳри 348 билет шуд. Ягон кас набаромад, брат. Аз бародари худмонам бигӣ, аз бародар тиҷӣ билет нагиранд, ҳамаро фиреб метавонанд. Э, бародар, ина бин, ки 80та билет гирифтӣ. Ҳозир ман тара гум, 1000 сомон рӯӣ ки, ё ки 5000 рубл рӯӣ ки, 750 сомон мо ягон бародар да як туфли, як чӣ харем, намекунӣ. Худованд ҳама хетира мақсад лоиқ донист, ки ҳама хетира наказать кунад, барадатегӣ сабаб шавад. Ҳазор бор мегем, нагирем билет, ҳаромай ҳамн бозӣ. Ҳамин роҳи ҳаром да ки рафтӣ, ҳам хе мешавад. Ба як бояд сӯзӣ, бояд бира. Ман на кор дорум, ҳамин конкурскунуда ман кор надорум. А ягон худо ба шукр, наметарсам. Лекин барои чӣ ки мо ҳазор бор гуфтем тоҷикои худмона, ки накне, бародарҷоно, накне, гапи моро гӯш намекунанд. Чӣ дар кора ман худма иқа ганда кунам бефоида? Шери нари охи, ака. Аз он Ҳисорда чӣ гапа? Ҳисорда тинҷи амонӣ, паго Наврӯзии калон дар Ҳисора мегӯянд. Ҳаво як ҳафта боронгарӣ ваъда кардагия ку, мебинем, пага чӣ гап мешавад. Ака Коля, аҳамият натеҳ, лайка бигӣ, мо катитем. Зинда бошен, кадоми кати ма зинда, просто зинда бошен. Худованд аз шумо розӣ бошад. Саломи гарму ҷӯшон аз ноҳияи Гончи Шеринар. Зинда бошӣ, Азамов Умар. Ака, мо душман нестем, шумода ба пеш. Ма именно тура дар назар надорум. Ака Коля, шумо дар суҳбатҳои нағз, ман рафтум, ака. Паноҳтон ба Худо, кадомед ки рафтем, кадомед ки нав омаден, як бори дига салому алайкум, лайка зер кунен. Худо ай ҳамаи шумо розӣ бошад. Мо ҳам иншааллоҳ ба розигии шумо мегӯем, майда майда ака хоб кунем, ягон 2 соат беҳтар мешавад. Ака Коля, салому алайкум, бародар. Ду бачаи тоҷика дар хонаам раҳ додум, ёрдам кардум, хонаам пулома дуздид, 90 ҳазори урусиро. Брат, суратошона дорум, як реклама кун ёшон, акаҷон. Ватсап да менависен, иншаалло рекламашон мекунем, ба як шарте ки факт дарер дошта бошӣ, ягон қатишон ягон надпись дошта бошӣ. Ана бинобар анами сабаб ман видеома сумакӣ кардагим. Ӯ сум роҳи хайр намера, роҳи дуруст намера. Ҳар як видеое ки чӣ мекунем, 5000 рубл видеое ки мо мебурем. Барои чӣ плайк кардагем? Ба хотире ки мисол ягон каса тӯҳмат накунем, ягон каса ай пеши хитон дурӯғае, ина ай ма пулои мара дизид рафт, ина суратош мо гирифта, мисол саросема шуда напартоема. Пагаву бародар моро занг занад, нагӯяд ки бисмиллоҳи раҳмони раҳим, ман ҳамон одам як тин қарздор нестам ва як тин диздагим будан. Ҳамин хеле корҳо шудан, Худованд худаш бо туғрӣ кард, мақсад ҳамон видеоро набуровардем мо. Агар кадоме ки дар ҳақиқат шидагиай, мехоҳад ки ҳамин видеои мошенникҳои, видеои хеле бадбахтҳоро бурорем, видео сумакӣ шидагиай, 5000 рублея видео мепартоем, ҳамон 5000 да мерем, ягон ғариба, ягон муҳтоҷа, ягон нобиноя, ягон каса дастгирӣ мекунем. Мақсад як ҳичи накунем, як кроссовкиш мехарем, кати як брюкиш, ба худо ганда хурсанд мешавам. Комрон бародар, дар шаҳри Создлар канал железный дорам, правагирӣ да, агар одамое мегирифтагӣ бошад, биё равам гирем. Рустам Алиев, брат, ман ягон каса дигар боварӣ надорум. Барои ҳамин права ман кордор намешавам, братҷон. Ин ҳами худат қати комиш алоқа дорем, брои бро, иншааллоҳ қатишон гап зан. Хай, бисёр одамо фиреб найранг кардам, ман дигар ҳамин корда боварӣ надорам. Салому алайкум, бародар. Мубориз, брат, ман гуфтам та 929 +7 929 614 4 0 номерои ватсап ман 614 4 0 929. Агар дар ҳақиқат рост бошад, суратоша парто, ягон факт, ягон надпись, ягон доказательство дошта бошӣ, иншаалло видеоша мебурем. Комрон бародар, канали правагирӣ дорум, ай фаҳмидум, братҷон. Алдат Шокордӣ, Шокорбардӣ, ки ҳаққора дорӣ, брат? Шокордия чи? Алдат. Номта нависта наметавонӣ, ҳақората хушрӯ мекарда, фақат беимон буда касти. Хобои Раҳмонӣ, бародарҷон. Паёми Асл ТВ. Бародар хитам Хобои Раҳмонӣ, иншааллоҳ дастгирӣ мекунам, бародарам. Ака, факти далел дорам. Парту факти далел дошта бошӣ, мебинем, иншааллоҳ. Коля дӯстам, ҳазор раҳмат, дӯстам, барои дастгирӣ. Паноҳ ба Худо, халқи ғарибо. Халқи ғарибӣ. Бачаҳои оча. Бачаҳоша нанависед ғарибӣ. Пиронов, паноҳ ба Худо, шабат хуш. Фикр мекунам, 30 одам туда подписаться кард. Монетизатсияи ту ҳуй мешава, иншааллоҳ. Ҳамин 30 одам буд, 30-та намерасид ё 40-та, чандта намерасид. Ба фикри ман, ки карданд уже подписаться. Иншааллоҳ, бо ҳастам, бародаро, дастгирӣ мекунам ҳамо. Ҳамо чучулат қоқ шавад. Уро аҳамият наметӣ, саг ҷакидан мегирад. Ҳамон чучулам дора надорам. О, кира ҳаққора дорӣ, як бор бугӯ. Ака, ҷавоб мегӯм. Ҳаст, ҷавоб мегӯм. Ягон диз намегӯяд, ки ман суми тира дизидам. Хали переписка дорӣ, ки гуфта боша: ҳо, ман суми тира дизидам, бармегардонам. Ватсап да навис, парто, перепискаҳоша ҳамаша парто. Иншааллоҳ, мебинем, қатъи чақчақ мекунем. Салому алайкум, бародар, моро як ҷо фиреб кардан, метавонӣ ёрдам кунӣ? Ватсап да фақат буроен, иншааллоҳ, мекунем. Умегирам, метавон ӯ мегирам, метавон ба пулам метиҳӣ. Тамом, ватсап да буро, иншааллоҳ, Рустамҷон, қатъиам чақчақ мекунем. Алдат, илтимос, ҳақорат накун, брат. Мегирӣ, ба пулам метиҳӣ. Правара мегирӣ, ба пулам метиҳӣ, беҳтарин, ба худо. Экзамена мегзарӣ, ба метиҳӣ. Ҳамин гап да ҳамин экзаменгузарӣ агани ҳа. Алдат, шинит қоқ шавад. Чӣ дорӣ? Ҳисорием, бисёрием, ака. Гап неста, ҳисориҳо ҳамавақт бисёрӣ будан мемонанд. Ина права мегирем. Чо кардӣ? Беимоне ки ту дар ки ҷонам? Наметавонӣ. Душу аҳамият наташа, Ширина. Ӯ номерша менависа, меги, ӯ аёлай ӯ. Чо кунем, ака? Фақат дуо, зинда бошед, Худои ҳамат розӣ бошад, барои лайкотон ҳазор бор раҳмат. Худованд хока бигиред, зар гардад. Коме ки лайка дариқ надонист, коме ки видеои маро поделиться кард, то як бародари дигар дид, огоҳ шудаам. Хеле бадбахто, мо фақат видеои номардоро бировардем дар инҷо. Коми номардӣ мекунад нисбати тоҷики мо, мо постараться мекунем, видеоша чётко карда, ясно карда, чтобы бифаҳмонем дар халқ, ки инам хеле номарда. Мо инами қадар кор мекунем, ягон кори ғайриқонунӣ, ягон кори барои ягон чӣ намекунем. Мо мегирем, бо видеоро удалить мекунем, барое ки пули ҳама одамо бармегардонам. Мақсад, бародарони канал барои фурӯшӣ дорам. Рустам, номерота бинавис, брат. Права, Рустамҷон, номерота навис, брат, бачаюча. Номерота навис, бачаюча. Мардум ками права мекунад, прямо қати худат буроя. Мақсад, аввалаш худованд, пага ягон гапам шуд, мега ҳамунҷо худмо напрямую гирифта будем. Иван Павлов, привет, как дела? Привет, всё нормально. Комрон, ватсап як бори дигар бугӯ. 929 +7 929 614 чорта нол. Бар Аллаҳ. Комрон, ватсапта як бори дигар бугӯ. Гуфтам ку, 929 614 чорта нол. Ба Худо қасам, камтар хона, ака, ҳамо тайёре, қин нестай, экзамен 49 50 меғалта, ака. Ҳаздора як. Эй бародар, тоҷикиро бисёрш намехонанд, русиро якҷо мехонад. Ту як фикр кишед. Ин мардуми мо ҳамин омӯхта шудага, нақд пул наметаҳад, нақд кидать мешавад, тамом, ҳамин қа кор да омӯхта шудага, ё ки нақд ҳақорат мекунад сразу. Ака, чӣ таре кунем, ҳамон каналҳое ки номи тоҷика паст мезананд, занҳо тоҷика мепартоянд, маҳкамшон кунем? Вай чӣ мезананд, чӣ мегӯянд, жалоба рӯй мекунанд бисёриҳо, ба мешавад, хел просто так намешавад. Рустам, номерота бинавис, илтимос. Салом алайкум, салом алайкум. Алиҷон Назиров, салом алайкум. Алёша, брат мой, соат 4. Конечно, брат, рост. Алиҷон Америка навистеста, шери нар, зинда бошӣ, сози хубӣ, брат, саломатию кӯдакот соза. Ай дараи Алмосиюм, брат. Наврӯзӣ пага прямой эфир мекунӣ, брат? Коля, 5 сол ҳозира надидем. Гап нестай, мебинем, иншааллоҳ. Рӯз да ватсап да бу бисёр занг мезананд, шояд нашава, када ваъдато наметиҳем, лекин як сар метиҳем, хай, мебинем, чизе ки шуд. Дамо шаш. Сози дига, Алиҷон, саломатиёт хубай, брат? Наврӯзи пага. Жалоба одами подпися ҳамон одам маҳкам карда метавонад. Бале, да ба бедабром. Чӣ мегӯӣ, Коля? Наим, нафаҳмидум, братҷон, да ба беда буромад. Чӣ мегӯӣ, Коля? Ҳама сад як бало ку, як офис кушо, кори ту ай Интерполам зиёд. Алиҷон, зинда бошӣ, иншааллоҳ, офис гап нестай, суханта намешканем, мекушоем, зинда бошем, ё Аллоҳу насиб, мекушоем. Чубане офис қа проблема нестай, кори мо Интерполам зиёд, ай рост мегӯӣ, лекин мо мегардем, мо дар офис дар кор нест, мо дар дари мошин бас ис мерем, ус мерем, кори мо хале, брат. Кадом канала мегӯянд, родной? Мири шав хоб надорӣ? Акрамҷон, Алиҷон, иншаалло хоб мерем, брат. Ма эҳа, ака, ту хидмон будӣ. Гап нестай, брат. Салом алайкум, ай номи бачаҳои Южный, ғариб бачаҳо. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳдор боша, ғарибачаҳо, дар куҷое набошед, дар кадом гӯшаву канори Россия, Америка, дар любой ҷой, дар ҳамин ватан берун, дар куҷое набошед, Худованд нигаҳбонтон боша. Коми лайка назаден, бизанен лайка, ҳамин видеоро бидуроем, поделиться кунен, иншааллоҳ. Ай ҳамат розием, Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Алиҷон, паноҳат ба Худо, паноҳи ҳамат ба Худо. Ба хотири Коля як дастгирӣ кунед, шерои нар. Иншааллоҳ, Пиронов, дастгирит мекунам, брат. Ҳамин 30 одам ё 40 одам намерасид, бинавис, чтобы монетизация ҳуй шавад. Чанд одам дар кор айта? Иншааллоҳ, менависанд зиёдтиш кати. Коля, брат, ку Масъалаи очаву бача ки ҷо шуданд? Очаву бачара мондем масъалашона ку, брат. Ҳамин савол але ки хеле одам бисёр дода ҳамин бега. Очаву бача, бачаш рафт, натонист депортатсия кардан, очаш аэропорт видеоша мондагим, хушрӯ бидурен, тамошо кунед. Салому алайкум, дадари апаш, Худо нигаҳбонат бошад, шери Аллоҳ боше ба Худо. Ва алайкум ассалом, раҳмати калон, апаҷон. Гап неста. Ай Коля, мо нав омадем, ту мера. Соат 4-5 шид, ман ай аввали бегаҳ қариб шудагим. Мара ни дастгирӣ кунӣ. Ҳамаро коми дастгирӣ мепурсам, иншаалло дастгирӣ кунед. Ана шумо як подписаться мера, даже ягон сум расход намекунем, ки мақсад ман бигӯм сум мера, накунед лучше ҳамин корро. Як подписаться кардан, як поделиться кардан, як дастгирӣ, як лайк, ягон ҷои одам кам. 1922 шудагиум. 1922 чандона дига намерасад, ки мақсад монетизатсия дуҳӣ шавад. Чӣ бояд кард? Иншаалло дастгирӣ мекунам, братҷон. Инаби 1353 одам лайк монда мара. И қайдига шинем, 2000 меша, талха як хел бахило мекафа. Бобо бобоев не Тоҷикистон Коля ку ба хотири Коля як дастгирӣ кунед. Гап нест, брат, ховра. Клуб ТҶК, зинда бошӣ, бародари клуб. Баҳриддин Душанов и худаш чокнутый, брат. Мара мегуфта бошӣ, зинда бошӣ, агар мара гӯӣ. Коля, ҳамун оча бача ки ҷо шуданд? Ҳо, бародаро. Оча бача рафт, натонист ку, брат, гардондаашона. Баги лайка давай. Клуб ТҶ, гапат надорум, брат. Ҳамин лайкҳои хитае ки 57-та шуд, 350, 1357-та. 78 подписчик дар иншаалло ай 2000-ам мегзара пагаи қадар. Мо Пиронов гуфтем, ҳамин рӯзи дароз Пиронов гуфтем, ай ҳамин аввали бега биги лайка давай. Гап нестай, зинда бошӣ, давай. Акоҳо, дар канали ма подписаться кунед. Кунед лозима дастгирии шумо. Номи канал Фикри охират дар охир ду. Худо нигаҳбонат боша, омин. Фикри охират ина гуфтум, брат. Акай Коля, бахела ой кофар меон партон. Гап нестай, бахела Худованд худаш ҷазоша метаҳад. 10 нафар побед биромад боида тоҷик. Мошоллоҳ, Наим, хабари хуш, братан. Чӣ ба Тоҷикистон рафтӣ? Ойликом ай моҳи август 2 моҳам монда нест ягонта шери нар аммо сумора бигира бита чойпулиша метиҳ. Ватсап да навис, иншаалло ҳаста, акои дастони дорам, иншаалло меран мегиранд, метиҳанд. 929 614 4-0. Факт дар эр дошта бошӣ, ки дар ҳақиқат ҳамоа қарздорам. Комрон Ҳисорда боронае Амриддин. Ҳо, бародар, боронае, бихоҳед, нишонтон метиҳем. Эй, боронам бас шидай ку. Боронам бас шида. Не ки борони конкрет набуд. 1360 лайк. Кор мекунем, 1400 мекунем, ба ман хом мекунам. Чӣ ба Тоҷикистон рафтем? Э, зинда бош, шери Аллоҳ, ту нари, гап неста. Пиронов иқа дига бест охи сағира ҷӯ шавеша. Ман хоб дорум, не ки иқадар мардум жда дора, на хушум надодеста ки бинам. Ака, иҷа куҷоа? Иҷа Ҳисора. Ватан зебо шудааст ку. Дар кадом шаҳри, Коля? Ҳисор мегӯ, мега кадом шаҳри? Чандум иташ хоната? Коми лайка назада шатакади бизанед. Ҳисорием, бисёрием. Як ҷура дорум, ай Қумсангира, мега, ай Қумсангирем, дасти ҳамаро мегирем, мега. Аммо ҳисорием, бисёрием. Коля, риша краска кардаги? Ҳо, брат, ҳама ҷома краска кардам. Аллоҳ нигаҳбони ҳамат, бародарҷоно. Лайка кадомед ки зер кардем, зинда бошем. Бо як бори дига исори зарнисор, исор, зарнасор. Хуб, саранг абшар, бале. Чота комментариё ана хеле кам боша, хел успеть мекунӣ ответ доданда. Яхеша ответ доданда успеть накардем. Номерош, номерои ки, Абдулло? Савол метӣ ё ки чӣ менависӣ? Хушрӯ бинавис, ки як кас бифаҳма. Худат дода будӣ ин номероро, ака. Номерои кира, брат? Куни Намак наздика, як 30-40 километр ай мо. Наимҷон, чӣ ба намерем Ёвон, ватанмон Тоҷикистон? Мерем, чӣ ба намерем Ёвон? Любой ҷо мерем, тем более меҳмонӣ. Занг зан, чӣ ба намерем? Номерои дар ҳамин ҷа бошӣ, мерем. Крутой парень, бо як бор дига ҳазор раҳмати калом. Ҳо, барои лайк мурдем, маъқул нест, надурӯ. Охи ту чӣ ба ҳаминҷа пастигарита дар байни ҳамин қадар одам нишон медиҳӣ? Ина як савол худада. Майла, мо ҳама ҳақоратҳои туро қабул кардем. Ина бо мегӯм, ҳазор раҳмати калом барои ҳақоратотам, барои гапҳои қабеҳтам, барои гапҳои гандатам, лекин саволи ман маъқул нест, надурӯ, брат. Чӣ ба медурӯӣ? Ҳастанд бародарое ки то саҳара бишинӣ, мешинанд қадим чахчах. Ман барои ин бародарон форидестай бурум. Агар ман давно маам хоб дорум, ман лайк мада дар ку нест. Лайк сухан кардам, 1366-та монданд, 2000-та мемонанд, сӯхта мемирӣ ту, братан. Крутой парень, ту просто пастигарита ҳамҷа нишон додӣ. Латиф шогирд гуфта будем. Абдулло Ҳакимов, брат, ватсап да нависем, гуфтум ҳазор бор. Гуштин мешада Ҳисор, ака? Ҳамин рӯз бояд мешуд, бинобар сабабе ки борон бисёрай, як ҳафта боронгарӣ ваъда кардагия, пага бояд шава, бо намедонам. Зинда бошӣ, ака, зинда бошӣ, зинда. Акай Коля, ама бачаи Файзобода съёмкаш набуровардӣ, очаш Россия дай ку. Агар бисёриҳо комментария да бинависен, иншалло мебурорем. Барои ҳақорат пеш намедонам. Ман метавонам ози ҳамуро ҳақорат кунам, манам любой ҳақората медонам, лекин охир барои мардак ҳақорат аввалаш намезеба. Ту хов дорӣ, ту мурдаи барои лайк рав, хорав, бесаводи, беақл. Охир ту басавод бошӣ, ҳаминҷа 40-50 одам навистеста, инаш 54, 55 одам ки, ака, мо нав дуромадем, ту куҷо мебуроӣ? Мақсад, ман ҳамора чӣ карда набуромадам, агари ман хов дорум, ман Кори дунё дорум, ман қадар ватсап наменависам, ответ додан дар ҳар. Акай Коля, чай Файзобод мешава, съёмка ш мекунем. Бисёри баъд пурсиданам бачара. Хеле одамо бахиланд. Медонам, брат, бахиланд, аҳамиятшо наметиҳем. Зинда бошед, ака. Ман бо гуфтам, шако, ҳазор раҳмати калом, маъқул нест, буру ро тамом охин. Ассалому алайкум, ака, ҳама вақт зинда бошӣ, шери тоҷик. Амину Фаррух, зинда бошӣ, брат. Аҳамият натеҳ, шери Аллоҳ. Рост мегӯм. Не, ман аҳамиятшо надодам ку, братҷон. Занҳои мардикорбозор дар ҳаққат дуо мекунанд. Даҳта ҳазор кунанд. Парвардигор, омин. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Салом, ака, шери нари. Салому алайкум, шери нари, кужда наметобӣ, куҷодай наметобӣ? Ба худо, гап надорум. Интернет, рости гап, эфир мекунӣ, мақсад безлимита тамом мешавад. Ман ҳамеша намефаҳмам. Ба ҳамин хотир хеле набудем эфирда. Ҳолиам, ака, нависондистам. Хай, аҳамиятшо наметиҳӣ. Любой гирга саго мехоҳанд гавкать кунанд, любой гирг. Ака Коля, шароити ватан чӣ хелай, биёӣ пешмо. Куҷо биём, братҷон? Шароити ватан 100%, ягон камбудӣ надорум, худо ба шукр. Заблокировать кардамша, намекардӣ заблокировать, монаш беста. Ман видеои туро дидам. Гап нестай. Видеои маро коми тамошо кард, гап надорум. Ҳамун занакҳое, ки дар мардикорбозор буданд, хайр кардем. Ман як чиза мегӯм, бародаро, як ду кас, бисёр кас навистага, ки ҳамонро намешуд хали қатор монисона, мақсад ята ята сумти, мисол, бетартибӣ бачед. Хоҳ бовар кунед, хоне ҳамашона хушрӯ фаҳмондем, қатор шавед ҳамашона, лекин хай, вақте ки ҳамин пула бировардум, ҳамин сар кардум, ҳама инам хали чӣ шуд. Мақсад, мо ҳам хали ақлора дорем, бародаро, ки салом, одамои бехоб. Гулзабону, салому алайкум. Комронҷон, ман рафтам. Пиронов, маам рафтам, брат. Хоб бихӯш, дастгирӣ кунед шери нара, иншааллоҳ, бародаро, боварӣ дорум, ҳамин чанд кас, 60 кас қариб, 1372 та лайк, 1400 кунед, ба мебурам, мерам, хоб мерам. Пироновам ба дастгирӣ кунед. Ман хубитро дидам, молодец. Саломат бошед. Коме ки медонам, мебина, Худованд аз шумо розӣ бошад, ки ҳамин хели рӯзода, мақсад, дастгирӣ мекунед, ҳақиқатро ошкор мекунед, ки мо хубӣ кардаем, мо ягон касда бадӣ накардем. Шояд карда бошем ягон вақт ягон касда, ягон вақтҳои ҷоҳилиё, лекин Худованд моро бубахшад, ягон хатоӣ карда бошем, ягон каса гапи безеб зада бошем, ягон ноҳурматӣ карда бошем, Худованд моро бубахшад. Инам мерам ба хотири Коля як дастгирӣ. Иншаалло, дастгирӣ мекунанд. Дута ҳа бачаи 1381 та лайк монда, нахо 72 каса, 78 кас туда подписаться накунанд. Ака, дар ключ мезанам, медроям ба пеш, ака. Алиҷон Назиров, ба пеш, зинда бошӣ, Алиҷон, гап надорум, шер на. Дар ҳамаи эфирҳои ман кам кам медроӣ, бо фахр мекунем, ки худи Америка мо дар менависам, бародар. Салом ай номи ғарибо. Худованд ғариборо нигаҳдор бошад. Хока бигирен, зар гарда, бачаҳои оча. 1381 та лайк. Ман ҳамин дурӯғ дурӯға бо лайк лайк гуфтан мегирем, ки ҳамон одамо бо хаябора девонатар шудан гиранд. Пиронов, ай ту омад одами хира надидам, не ки тез бира хоб ки. Фирӯза, мо хеле шуда эфирем кати Коля бародар. Пиронов, ҳунар ва табиат ҳами чӣ навишта? Ака, номерота парту: 929 614 00. Ватсап да нависен, иншааллоҳ ҷавобша мегирен. Шери нари, гап надорум. Алиҷон, Худованд тура қатъи зану кӯдакот, қатъи ҳама семья т нигаҳбон бошад. Дар ин қадар дури, братҷон, иншааллоҳ ман пеши ту мерам як рӯз, не, як рӯз Америка мерам. Ё Аллоҳ, ё насиб, Худованд мара ниятом некай, мерам, ай пеши ту эфир сар метиҳам. Хоби чӣ мера, якай Коля, гап задан наинҷаем фақат. Байрам, гапат надорум. Хоби чӣ мера, якай Коля, гап задан гир, мо наинҷаем фақат. Не, хобам рафтан дар кора, шери на. Умраби мега, барои лайк ту ақл надорӣ, мега, барои лайк хоб намери. Чум чум нӯҳ нафар омада, шукр. Ина дидӣ, братан, уже нӯҳ нафар. Оли баъди эфири ман, иншааллоҳ, 61 каси дига мера ё шасту чанд кас дига дар кора меравад. Зиқш накун. Пиронов, ман якум омадам ин эфир. Салом аз бачаҳои Ёвон, қишлоқи Кунчӣ, Карим Тағоев. Зинда бошем, бачаакҳои Ёвон, Худованд нигаҳбонтон. Хоби хуш ба ҳаматон. Ҳунар ва табиат, худатам хоби хуш. 1384та лайк, бародарои нав омадагӣ, якбори дига шаташаб кунед лайка. Пиронов ака, ман шидам шумо да. Ина дидӣ, Пиронов, Фирӯзаам дастгирӣ кард. Бародаро, номера мепурсен, занг назанен, ҳозир дар эфир шитагиам. Иншааллоҳ, ватсап да нависен, ҷавоб метиҳам, барои чӣ ки кӯдакамам хобанд, хона мерам оз. Гапто надорум. Ҳамада барои поделиться мекардагӣ видео, ай шумо ай замин то осмон миннатдорум. Худованд аҳ хории дунёро набинед. Барои лайк мемондагиотонам Худованд дастон дарда набина. Лайка зер карда мегиред. Одамо чӣ коро да намеран, ёрдам мекунанд. Нахоҳ я лайк монӣ қин боша, қатъия подписаться, поделиться кардан, иншалло, боварӣ дорум, мекунам. Зинда бошӣ, акаи Пиронов. Акаи Пиронов, раҳмат, хоҳарҷон, зинда бошӣ, мега. Дидӣ, братан. Акаи Коля, мо прямо эфири туро тамошо мекунем. Пайра, гапат надорум, брат. Ба ҳамаи чиликом лайка мондум. Э, гапат надорум, тидам, брат, ба ҳамаи чиликот бумон. Худованд ай ту розӣ бошад. Ма ку ай ту миннатдорум, Худовандам ай ту миннатдорад. Бачаҳо, бобои Коля мега, димидро хӯрдагӣ, ҳамин хоб надорад. Пиронов, ту димидро хӯрдӣ чӣ? Намедонам, қатъиан Пиронов будем ҳамин рӯз. Ҳамин ягон димидрола, ягон чӣ надода бошем абу. Алайкум салом, Фирдавс. Пиронов, Назаров Алиҷонро шинохтӣ, кия? Ай Америка навистиста. Фирдавс Агдиразов, бача ҳоҷӣ мешавӣ? Бача кадом ҳоҷӣ? Бача Ҳоҷи Саиддин. Салом, Агдиразов, доми даҳ, айноми Фирдавс. Зинда бошӣ. Кадом Фирдавси охи? Наврӯзтон муборак, бародарон. Рома Каримов, наврӯзи шумоям муборак. 1387 лайк. Я дастгирӣ дига, бародарҷоно, 1400. Пиронов кия, Комрон? Ҳасанай, Ҳасан. Бачаи ҳоҷӣ. Дашт дар дунёи ҳоҷӣ гирифта охи, бачаи Ҳоҷи Саиддинӣ? Аллоҳ нигаҳбонат боша. Салом боши, ака. Бача, аз номи бачааки Ёвон салом. Зинда бошем. Ба подписчикои ман хуб бисёр буда Ёвон. Аввал Кӯлоб, дуввум Ёвон, ба фикрам, ҷора мегирад. Подписчикои ман. Пиронов кия? Салом боши, ака, аз номи бачаи Ёвон. Ман як одам кидать кардагиам. Ватсап да нависен, иншаллоҳ, мегирем пултонро. 929 614 0000. И Пиронов мора просто фишфиш наме. Дастгириш кунен. Шери нара, шери нара, ҳами хабародарай да ҳами гӯшаву канори ма, дар наздикиҳо. Хай, ҳама да нағз монем. Фирӯзабону, зинда бошӣ. Фирдавс айдоми бача Ҳоҷи Сайриддин охи кия? Мегум, Алиҷон, Алиҷона шинохтӣ? Алиҷон пурсидест, так Пиронов кия? Я салом гӯша охи. Ай хиди Америка тарасо. Э, мошаллоҳ, 1390-та. Нахо 10-та дига лайк наёвем. 1400-та шава бирем хораем. 46 кас дига. Коми лайка наҷиқида биҷиқа. О, ду кас автоматически. Ака, ҷавоб надодӣ ватсапда. Охи, дар эфир шитагим, чӣ хел ватсапда ҷавоб тиҳум, шери нар? Иншалло, ҷавоб метиҳум. Як чӣ гап метиҳӣ, брат? Обод бошӣ, брат. Худованд шуморам обод бошед. Тирам неким як чӣ мелақида. Бахтиёр Назаров. Охи, ту биро даф шав, гӯш накун. Маъқул нест, гӯш накун, братҷон. Ҳоҷи Сайриддин ай дараи Алмос. Бале, бале, ай дараи Алмосӣ ай Ҳоҷи Сайриддинам. Бо Ҳоҷи Сайриддинам биқапинак. Панҷти дига лайк монед, манам бирам даф шавам, безор шуден ай ма яхел. Окей, ака. Ждать. Ждать дорум. Дорем. Ждать кунед, иншалло, ҳози ответ метиҳем. 1394 та. Салом, бародар, хубӣ, нағзӣ, ҳози ту дар ватани Шах Аҳмадшоҳ? Ва алайкум ассалом, братҷон. Бале, дар ватанам. Дар куҷое, ака? Дар Тоҷикистон. Якта лайк монам. Ихтиёрат, братҷон, маҷбурӣ нест. Ай бихоҳӣ бимон, нахоҳӣ намон. Шатакати мезанӣ лайка, ба чизе мезанӣ, бизан. Хов надорӣ, Коля брат? Панҷта лайк. Берӯз не, гап надорум. Берӯзҷон, лайкода музыки, ака, адреси. Музыки, ака, ай дасти ҳар кас намеояд, лекин ай дасти ту омад. Синат гап нестай, брат, зинда бошӣ. Картошкаи қимат кадай, ҳоҷи. Гуфтум, кози амра бу меқапам. Ӯ ай айби ӯ нестай картошка қимат шава. Ай боло қимат шидаги, ай ҷиргатол ауҷа арзон бигиранд, иам бечора арзон мехоҳад бифурӯшад. Рӯзи чӣ хела 1399-та лайк. Якти дига кӣ мемонда бошад, 400-ум шавад. Наврӯзӣ нагаштам, ягон ҷо нарафтам, рости гап, ду се рӯз шуд, ай хона берун набаромадам. 1400-та лайк шуд. Маша Медведов, ай куҷои? Биги лайка ба хотири музикӣ. Гапат надорум, Эмомалӣ Мирзоев. Қурбақа. Мегӯянд, сихар бар газдорӣ гурбаҳо мегӯянд. Ҳара ҳайрат дорам. 400 шуд, братан. Пушкин ТВ, во бача. И Пушкин ТВ далер боша. Комрон, Ёвон рафтӣ? Не, не, ки ҳоли нарафтам. Фақат як клуб рафтем, халос. Мерем, иншалло, Ёвон мерем, чанд ҷо мерем, аҷма мекунам бачаҳо то ҳамин Рамазона, иншалло. Брат, меган, ай Россия пешит кардем, роста? Ё Аллоҳ, ё Аллоҳ. Ба наздикиҳо, иншаллоҳ, ҳаракат мекунем, агар не хеле гапҳо гуфта бошам. Мара ҳеҷ кас ҳаққи пеш кардан надорад. Се фарзанд дорум, гражданини Россияем. Пушкин ТВ биги ина. Ман мебуром, братам, во бача, 1405-та панҷта лайк зиёдтӣ мондан. Ман буромадам, рафтам. Худованд ай ҳамат рӯзӣ бошад, бародарҷоно. Кадомед ки нав дуромаде, бахшиши зиёд барои лайкотон, миннатдорем барои дастгиритонам. Зинда бошед, ака Шеринар, зинда бошӣ, бра, бра, брат. Ёвон, қишлоқи кимчи, то панҷа бест, то панҷа бест, бародар. Хом гирифт саҳар наврӯзия, я буромада исиси тамошо кардан дар кор. Бисёр мардум ждать дора эфира ай наврӯзӣ. Иншаалло, мешава ҳамаш, шероина. Худованд нигаҳбони шумо боша, паноҳтон ба Худо. Ҳами кадоми бародари май, наздики май, миннатдорем, дар ҳақтон дуо мекунем, ки Худованд потон дар хор назана, ягон вақт кидат нашавед. Пиронов ТВ-ра дастгирӣ кунед. Саҳар хоб менӣ? Не, брат, саҳар кор дорем. Камера кун, парто. Пушкин ТВ, иншаалло. Москва омадӣ, пишит мерам. Иншаалло, гап нест, гап нест, брат, хоби хуш. Чикор мекунӣ наврӯзира, гап зан. Шарифхуҷа, братҷон, хом гирифт шеринар, заряд телефонам ози мебурад. Ман бовар ки ба хотири шумо ина то саҳара гап задем, соатам 5 да омад қариб. Аввали бегаҳ дуромадем, аввали бегаҳам не, соатҳои 10 буд, 11 буд. 4-5 соат зиёд шуд эфир даем. Иншааллоҳ, бо алоқа даем, бародаро. Пага як шуд, иншааллоҳ, эфир сар метаҳем, иншоаллоҳ. Москва омадӣ, пешит мерем. Гап нест, гап нест, брат, хоби хуш. Чун ака Коля Асия. Пага эфир. Раҳмат, ака. Гап нест, Аллоҳ нигаҳбони ҳамат. Иншааллоҳ, пага як бало мекунем, эфира сартем. Бовар ки 409-та лайк, 410-та, 10-таш зиёдтӣ буд, ман 400-та мехостам, бас. Паноҳтон ба Худо, комментариҳои хуба интизорем. Зинда бошем, зинда. Лайк, поделиться, подписаться дар канали ма фаромӯш накунед, то ки номардора мо видеоша бирорем, номардора бибинем. Мақсад дигар накунанд, дигар тоҷикои моро китат накунанд. Брат, як хизмат давлатшо бурҳонов. Резки навис, братҷон, хом гирифт. Салом, айла. Як хабар хуш доштам ба бачаҳо. Дар Архангельск боз ҳама дос як эълон мекардем. Салом, призора гап бизан. Призора дар ягон бозӣ рав гап зан, брат, иҷа бозӣ неста, иҷа фақат мардоя, иҷа ҷои мардакоя. Призои чира гап занам? Наврӯз муборак. Раҳмат, бародар, ҳамада наврӯз муборак. Яхе одам ҳам ба фикр майхош бедор мешавад, приз дар ёдиш мезанад. Номерота метиҳ, ака, дар сообщение бинависам. +7 929 614 0000. Аллоҳ нигаҳбонат. Акаҷон, хӯра. Гап нест, Закиҷон, бра.